Қисми ду, дарси дуюм. Барои чӣ маълумоти молиявиро омӯхтан зарур аст? Соли 1990 дӯсти наздики ман Майк ҳамаи истеҳсолоти падарашро соҳиб гашту аз падараш беҳтар ба идора кардан сар кард. Мо ҳамдигарро дар як сол як-ду маротиба дар майдони бозии голф вомехӯрдем. Вай бо ҳамсараш ҳамроҳи сарватмандони калоне шуда буданд. Ҳамаи империяи бузурги молиявии падараш ба дасти шахси бовариноку соҳибтаҷриба даромад ва акнун Майк ҳам писарашро ҳамин хел меросхӯри кордон тайёр карда истодааст, яъне чун падараш ӯро омӯзонда истода буд. Соли 1994 дар синни 47-солагӣ ман кор карданамро бас кардам. Ҳамсарам ким бошад, 37-сола буд. Мо акнун хоҳ кор кунем ва ё ин ки кор накунем ҳам, боигариамон зиёд шудан мегирифт. Мо хеле зиёд маблағгузорӣ кард будем, ки онҳо бе ягон ёрии дигарон ҳам ба мо даромади калон меоварданд. Ин ба монанди ниҳолест, ки шумо онро шинондаед ва солҳо обу озуқа додед ва решаҳои ин дарахт хеле чуқур рафта ва ба нигоҳубин дигар ниёзе надоранд ва дар сояаш истироҳат мекунию лаззат мебарӣ. Майк мехост, ки империяшро идора кардан гирад. Ман бошам хостам, ки бояд дам гирам. Ҳар вақте ки ман баромад мекунам, лексия мехонам, аз ман хеле зиёд маслиҳат мепурсанд, ки чӣ хел сар кунем, аз чӣ сар кунем, кадом китобро хонем беҳтар аст, чӣ хел фарзандонамонро тарбияи дуруст кунем, калиди асосии муваффақияту бобарорӣ дар чист ё ин ки чӣ хел миллионҳоро ба даст оварданро барои онҳо кор кунем. Ана ҳамин вақтҳо ман ҳамеша мақолаеро, ки боре хонда будам, ба хотир меорам. Сарватмандтарин тоҷирон. Соли 1923 дар меҳмонхонаи Эджуотер Бич чи Чикаго вохӯрии роҳбарони сиёсии мамлакат бо сарватмандтарин шахсони тоҷирони бузурги Америка баргузор шуд. Байни онҳо Чарлз Шваб, сардори корхонаи бузургтарини пӯлодгузозӣ, Самуэл Инсил, президенти корхонаи калони калон, Гарвард Хобсон, роҳбари корхонаи газистеҳсолкунӣ, Ивар Крюгер, президенти калонтарин ширкати байналхалқии гӯгирдсозӣ, Леон Фрезер, президенти бонки байналмилалии пардохтҳо, Ричард Уитли, президенти биржаи пулию молии Ню Йорк, Артур Коттон ва Ҷесси Ливеркор, тоҷирони машҳур, ва Алберт Фол, корманди дастгоҳи президенти Штатҳои Муттаҳидаи Америка, иштирок доштанд. Баъди 25 сол нӯҳ нафари онҳо, ки дар он ҷо номбар шуданд, чунин тақдир бо тақдирҳои гуногун аз дунё рафтанд. Шваб, ки бе як танга монда буд ва 5 соли охири умраш ба қарз ғӯтида буд, Инсул бошад, муфлис шуда буд, дигар давлат дар дигар давлат ҷон дод. Крюгер, Коттон бошанд, ҳамин хел муфлис шуд. Кобсон аз ақл бегона шуда буд. Уитни, Алберт бошад, аз маҳбас баромада буданд. Фозер ва Ливеркор худашонро нобуд карда буданд. Намедонам, аниқаш дар бораи ин шахсон касе чӣ шуданашро гуфта наметавонад, вале агар ба сол эътибор диҳед, шумо мефаҳмед, ки ин вохӯрӣ пеш аз кризис, пеш аз буҳрони иқтисодии калоне, ки ба тақдири ин шахсон, ин сарватмандон таъсири калоне гузоштааст, баргузор шуда буд. Ман гуфтам мехоҳам, ки дар замони мо ҳама чиз хеле зуд тағйир меёбад назар ба ҳамон давра. Оянда низ моро болоравию поёнравиҳои зиёде интизор шуданаш мумкин аст, ки аз он чӣ ки сарватмандон аз сар гузарондан мумкин сахттар бошад. Манро хеле парешон мекунад он ки бисёриҳо ҳоло ҳам барои пул кор мекунанд ва такя ба омӯхтану фикр кардан намекунанд. Агар омӯзанду ақлу шуур, зеҳну ақлу фаҳму фаросати худро дошта бошанд ва аз пайи навигариҳо шаванд, албатта боз ҳам сарватмандтар шудан мегиранд. Вале агар шумо фикр кунед, ки ҳама мушкилоти шуморо пул ҳал карда метавонад, хатогии калон мекунед. Бе маълумоти дурусти молиявию пулӣ Дар дасти онҳо пул намеистад. Бисёрҳо намедонанд, ки шарт нест, ки ҳар қадар зиёдтар пул кор кунӣ. Муҳим он аст, ки чӣ қадар дар дасти шумо пул боқӣ мемонад. Ҳамаи мо таърихи бурдҳои калонро бо лотереяҳо шунидаем ва медонем. Онҳо аввал фақир буданд, якбора бахташон омад мекунаду пулдори калон мешаванд, аммо дар охир боз фақир мегарданд. Ё ин ки варзишгарони номиро нигоҳ карда бинед. Дар 20-солагиашон миллионҳо доллар даромад мекунанд, аммо дертараш аз бепулӣ дар зери кӯпрукҳо хоб мекунанд. Ман таърихи баскетболбозеро медонам, ки як сол пеш миллионер буд. Имрӯз бошад, дар 25-солагӣ бошад, барои музди ночизе мошинҳоро мешӯяд. Ӯ мегӯяд, ки ҳамаи пулҳояшро дӯстонаш, ҳуқуқшинос ва муҳосиб ва дигар коргаронаш гирифтаанд. Ӯро аз ин кор ронданд, зеро нахостааст, ки ҳалқаи чемпиониро дар вақти мошиншӯӣ гирифтан нахостааст. Таърихи ҳодиса дар маҷаллаҳо баромада буд ва ин ҷавон норозигии худро ба ин кор гуфтааст, ки аз рафтори ноодилонаи роҳбарони ширкати мошиншӯӣ шикоят карданист. Вай мегӯяд, ки ин ҳалқаи чемпионӣ ин ягона нишона, ягона чизе, ки дар ӯ боқӣ мондаасту халос. Агар инро барои гирифта гаштанаш ба ӯ иҷоза надиҳанд, ӯ тоб наоварда нобуд шуданаш мумкин аст. Ман хеле одамони зиёдеро медонам, ки хеле зуд миллионер шуданд, ба тезӣ пулдор шуданд. Ин хурсандиовар аст, ки сафи сарватмандон зиёд мешавад, вале ман онҳоро ҳушдор карданиам, ки асоси ин кор он аст, ки шумо имрӯз пули зиёд доред, балки онро то кай, то чанд насли оянда нигоҳ дошта метавонед. Ана мақсади асосӣ ҳамин аст. Барои ҳамин ҳам вақте ки манро мепурсанд, ки аз чӣ сар кунем ё ки чӣ хел роҳ ёфта тезтар бой шавем, ҷавоби ман ба бисёриҳо маъқул нест. Ман фақат ба онҳо суханҳои падари сарватмандро мегӯям, ки гуфта буд: «Хоҳӣ, ки шахси сарватманд шавӣ, бояд ту маълумоти молиявии дуруст дошта бошӣ ва дар бораи пул дурусттар омӯхтанат зарур аст. Агар шумо биноҳои осмонбӯс бисёрошона сохтанӣ шавед, аввал чуқурии хеле чуқурро кобед, зеро аввал фундамент, таҳкурсии онро, яъне пойдевори мустаҳкам намудан зарур аст пойдеворро. Вале агар шумо хоначаҳои дар наздикии шаҳр сохтанӣ шавед, хоначаи майдакакро, 15 сантиметр бетон ҳам барои онҳо пайдевор ҳам шудан мегирад». Бисёриҳое, ки бой шуданианд, мехоҳанд, ки бо фундамент, бо пойдевори 15 сантиметра бинои калони баландеро созанд. Ҳамин тарзи омӯзиш мактабҳои дар давраи ҳукмронии хоҷагии қишлоқ ташкил карда шуд буд, ки дар ҳамон давраҳо фикр мекарданд, ки биноҳо бе фундамент ҳам биноҳоро сохтан мумкин аст. Барои ҳамин ҳам бачаҳо мактабҳоро хатм карда истода, ҳатто оддитарин маълумоти пулию молиявӣ намегиранд. Ҳамаи онҳо сафи шахсонеро, ки бо боварии он, ки агар пулдор шаванд, ҳама мушкилоташон ҳал мегардад, онҳо сафи онҳоро пур мекунанд. Ҳамаи онҳо хонаҳои баландошонаро сохтӣ мешаванд, вале мебинанд, ки ин биноҳо ҳама харобшавандаанд мебошанд. Аммо ману Майкро бошад, сохтани ин биноҳоро медонистем, зеро ҳанӯз аз бачагӣ ба мо чӣ тавр сохтани фундаменту таҳкурсӣ, пайдевори он хонаҳоеро бо маълумоти молиявию пулӣ омӯзонда буданд. Муҳосибот ин дар ҳақиқат ҳам кори бисёр дилгиркунанда аст, вале агар шумо хоҳед, ки сарватманд шавед, сарватманд то охири умратон боқӣ мондед, пас омӯхтани ин фанни асосӣ шарт ва зарур аст, ҳатмӣ мебошад. Барои падари сарватманд, ки ба мо, бачаҳои хурдсол, бо мисолҳои зинда ё аниқ онро осон карда мефаҳмонд. Падари сарватманд ба ману Майк таҳкурсии ба қуввати молиявию пулиро омӯзонда тавонист. Барои мо, хурдсолон, вай методи нави худро кор карда баромад. Дар солҳои аввал вай фақат нақшаҳо мекашид, онҳоро мефаҳмонд. Баъдтар, ки мо ба инҳо сарфаҳм мерафтагӣ шудем, вай ба ин нақшаву диаграммаҳои пулӣ, вай рақамҳоро ҳамроҳ карда мефаҳмонд. Бо гузашти айём Майк аз ҳамаи нозукиҳо ва душвориҳои таҳлили муҳосибиро омӯхт. Чунки барои идора кардани империяи бузурги падараш, ки ба вай супурда буд, ин зарур буд. Донишҳои ман аз ӯ пасттар, вале таҳкурсии донишҳои молиявамон якхела мебошад. Дар саҳифаҳои дигар шумо ҳамин хел схемаҳое, ки ба мо падари сарватманд нишон дода шуда буд, ҳамонҳоро мефаҳмед. Ҳамин схемаҳои оддӣ ба мо бачаҳо имконият дод, ки оянда сарватмандҳои бузурге шавем, ки бо таҳкурсиҳои ба қуввати молиявӣ, бо пайдеворҳои бузург ва фундаменти бақувват бунёд карда шудааст. Қоидаи якум: шумо бояд фарқи актив, яъне дороӣ, ва пассив, яъне қарзро донед ва активҳоро, яъне дороиҳоро харидорӣ намоед. Агар хоҳед, ки сарватманд шавед, ана ҳамин чизро бояд донистанатон шарт аст. Ин якумин қоида ва аз ҳама асоситарин мебошад. Мумкин ки ин бисёр ҳам соддаю оддӣ намояд, вале бисёриҳо инро пай намебаранд, намедонанд. Чӣ хел ин қоида хеле зарур мебошад. Баъзан дар бисёр шахсон мушкилотҳои молиявӣ пайдо мешаванд, ки сабаби асосияшон дуруст надонистани фарқи актив ва пассив мебошад, яъне фарқи дороӣ ва қарз мебошад. Сарватмандон активҳоро, дороиҳоро харидорӣ мекунанд. Фақирон ва миёнҳолон бошанд, пассивҳоро мехаранд ва онҳо фикр мекунанд, ки ҳамин пассиви харидаи онҳо ин актив, ин дороӣ аст. Гуфт падари сарватманд: вақте ки мо ба Майк инро пеш шунидем, фикр кардем, ки вай ба мо шӯхӣ мекунад. Мо ҳарду бачаҳо мунтазир будем, ки вай ҳозир ба мо сирру асрори сарватмандшавиро мекушояд. Аммо вай бошад ба мо чӣ гуфт? Ин бисёр ҳам содда буд ва мо маҷбур шудем оиди ин хеле зиёд фикру андеша кунем. Майк пурсид: худи актив, дороӣ ин чист? Ҳоло шумо дар ин бора фикр накунед, ҷавоб дод падари сарватманд. Фақат ин идеяро, ин назарияро қабул намоед. Агар шумоён ҳамин ҳақиқати соддаро фаҳмида тавонед, пас дар зиндагии ояндаатон муваффақу бобарор хоҳед шуд. Нақша, фаҳмиш шуморо мушкилотҳои молиявӣ аз мушкилотҳои молиявӣ эмин нигоҳ медорад. Ин идея, ин назария, ин пешниҳод хеле оддӣ аст. Аз ҳамин сабаб ҳам ба вай ҳеҷ кас дуруст эътибори ҷиддӣ намедиҳад. Шумо гуфтаниед, ки агар мо чӣ будани активро, дороиро фаҳмида тавонем, онҳоро харидорӣ кунем, пас сарватманд мешавем? Пурсидам ман. Падари сарватманд сар ҷунбонда гуфт: ҳа, хеле осон. Чӣ хеле ки 2 зарби 2 баробари 4. Фаҳмидӣ? Агар ин хеле оддӣ бошад, пас сабаб чӣ, ки ҳоло ҳама одамон сарватманд намешаванд? Ҳайрон шуда пурсидам ман. Падари сарватманд табассум карда гуфт: барои он ки онҳо фарқи актив, дороӣ ва пассивро, қарзро намедонанд, намефаҳманд. Ман худамро дошта натавониста гуфтам: ин чӣ гап, ки баъзе калонсолҳо ҳамин хел гӯлу гаранг ҳастанд? Магар ин агар ҳамин хел содда ва бисёр зарурӣ бошад, сабаб чист, ки онҳо ба ин гуфтаҳо сарфаҳм рафтан намехоҳанд, аз пайи он намешаванд? Барои ба мо фаҳмондани чӣ будани актив, дороӣ ва пассив, қарз ба падари сарватмандам чанд дақиқа кифоя буду халос. Имрӯз барои ман, ки шахси калонсол ҳастам, ба дигар калонсолон фаҳмонидани ин масъала хеле душвор аст. Онҳо ба ин чиз, ки содда аст, дуруст эътибор намедиҳанд, чунки онҳо дигар хел таълим гирифтаанд, дигар хел омӯхтаанд. Яъне онҳоро мутахассисону шахсони маълумоти олидори соҳаи банкдорӣ, муҳосибӣ, молияшиносӣ ва дигар мутахассисон дарс доданд. Душворӣ он аст, ки калонсолҳоро маҷбур кардан чизҳои омӯхтаашонро, медонистаашонро, аз худкардаашон барои аз ёдашон баровардан маҷбур кардан наметавонем, намешавад. Падари сарватманд ба қоидаи содда бошаду беҳтар бошад бовар мекард ва ҳаракат мекард, ки барои мо бачаҳо омӯзишро хеле ҳам соддаву осон гардонад. Ана аз ҳамин сабаб ҳам Таҳкурсии пойдевори молиявии моро хеле бақуввату устувор карда сохта буд. Сабаби асосии фаҳмида натавонистан чист? Барои чӣ баъзеҳо активро, дороиро мехаранду, лек дар амал вай пассив, қарз мебошад? Ҷавоби ин масъала дар таҳкурсӣ, яъне омӯзиши ибтидоӣ мебошад. Мо ҳама вақт омӯзишро зарур меҳисобем, вале фақат на омӯзиши молиявиро. Ба актив, дороиҳо, пассив, қарзҳо чизҳои аниқ дохил шуданашро бо сухан муайян карда намешавад. Агар шумо калимаҳои актив, дороӣ ва пассив, қарзро ҳатто аз луғат кофта ёфта хонед ҳам, дуруст ба маънояш сарфаҳм намеравед. Фақат шахсе, ки дар соҳаи муҳосибот кор кардааст, мефаҳмад, ки сухан дар бораи чӣ меравад. Мо калонсолон баъзан мағрурӣ карда, аз он ки нафаҳмидаем, ҳатто ба худ иқрор ҳам намешавем. Падари сарватманд мегуфт, ки актив бо сухан не, балки бо роҳҳои нишон додан ба рақам нишон дода мешавад. Ва агар шумоён ба рақамҳо кор карданро фаҳмида тавонед, онҳоро наомӯзед, ҳеҷ вақт чӣ будани активро, дороиро фаҳмида наметавонед. Дар кори муҳосибӣ худи рақамҳо муҳим нею, балки муҳим он аст, ки ин рақамҳо ба шумо чӣ мегӯянд, чиро нишон медиҳанд, дар паси рақамҳо чӣ ҳаст. Айнан ҳамин хел оиди калимаҳо гуфтан мумкин аст. Муҳим худи калима нест, балки таърихро, ки ин калимаро мефаҳмонанд, мегӯянд, муҳимтар аст, мегуфт падари сарватмандам. Агар хоҳӣ, ки сарватманд шавӣ, бояд рақамҳоро хонда ба мазмуну моҳияташон бояд сарфаҳм равӣ, рафта тавонӣ ва фаҳмӣ. Борҳо таъкид мекард падари сарватманд. Вай хеле бисёр ҳам суханҳоро такрор ба такрор мегуфт. Сарватмандон актив, дороиҳоро мехаранд, камбағалон ва миёнҳолон бошанд, пассивҳо, қарзҳоро мехаранд. Акнун биёед, ки фарқи активро аз пассив дида бароем. Бисёри муҳосибону иқтисодчиён ба тарзи фаҳмондадиҳии ман бисёр вақт розӣ намешаванд, вале ана ҳамин схема, нақшаҳои оддие, ки ман барои шумо ду бачаҳои хурдсол хеле фаҳмову шавқовар сохтаам, барои шумоён, барои фаҳмиданатон ва барои ба асоси таҳкурсии хеле ба қуввати молиявиятон гардиданашон сабаб мегардад. Гардиши пулҳои актив чунин мебошад. Ду росткунҷа дар боло ва ду росткунҷа дар поён нишон дода мешавад. Қисми болоии схема нақшаи даромад ва хароҷотро нишон медиҳад. Пулҳои даромад мешаванд ва пулҳое, ки хароҷот мешаванд. Нақша схемаи поёнӣ ҳисоботи балансӣ мебошад, ё ин ки тавозунӣ. Барои он ҳамин хел номида мешавад, ки дар он фарқи актив ва пассив, яъне дороӣ ва қарз, хеле ба хубӣ нишон дода шудааст. Баъзе навомӯзҳо, навкорҳо дар муносибатҳои молиявӣ бо ҳамдигар вобаста будани ин ҳисоботҳоро намедонанд, вале инро хуб омӯхта фаҳмидан зарур ва шарт мебошад. Ана ҳамин хел падари сарватманд ба мо ду писарбачаҳо хеле оддию содда карда гуфта буд. Активҳо дар дороиҳо мебошанд, ки ба кисаи мо пул меоранд. Дидед, чӣ хел оддӣ, фаҳмо ва сухани муносиб мебошад. Мана чӣ хел пулҳои пассив, гардиш, қарз ҳаракат мекунанд. Пассив ин ҳамон аст, ки аз кисаи мо пул сарф карда мешавад. Ана ҳаминҳоро бояд донистан шарт ва зарур аст. Агар шумо сарватманд шудан хоҳед, ҳамеша активҳоро, дороиҳоро хариданатон зарур аст. Вале агар хоҳед, ки намояндагони синфи миёнаҳол ё ин ки фақир бошед, пас пассивҳоро харидорӣ кунед. Бедонишӣ, фаҳмида натавонистани маънои калимаҳои актив ва пассив ва ҳам шумораҳо, ана ҳамин аст мушкилоти асосии молиявии одамон. Агар баъзеҳо мушкилотҳои молиявӣ дошта бошанд, пас маълум, ки онҳо маъниҳои, мазмунҳои калимаҳои актив ва пассив ва шумораҳоро намедонанд ва дуруст нигоҳ намекунанд. Сарватмандон ба он сабаб сарватмандтар мешаванд ва мебошанд, ки онҳо дониши чуқури молиявӣ доранд. Барои ҳамин ҳам агар шумо хоҳед, ки сарватманд шавед ва сарвататонро, боигариятонро нигоҳ дошта тавонед ва зиёд кунед, пас шумо бояд дониши молиявии чуқур дошта бошед. Бояд ба рақамҳо нигариста фаҳмиданатон зарур аст, ки пул куҷо рафта истодааст. Хонда тавонистани рақамҳо дар ҳисоботҳои молиявӣ ин дида тавонистану фаҳмидани мақсади кори молиявӣ мебошад. Таърихи молиявии 80% оилаҳо ин лавҳаи меҳнати душворӣ ва сангин ва кӯшиши онҳо ҳаракат барои боло баромадан мебошад. Вале ин кӯшишу ғайратҳо беҳудаанд, зери онҳо тамоми умр фақат пассивҳоро харидорӣ кардан ба ҷои активҳо гирифтан ин кори ғалат аст. Агар ҳаракати нақшаи ҳаракати пули шахси фақирро дида бароем, вай фақат аз ҳисоби моҳона маош даромад мегираду халос ва аз он ба хароҷотҳои асосияшон барои андозҳо, хӯрду хӯрок, хонапулӣ, сару либос, пойафзол, нақлиёт ва дигар майда чӯйдаҳо сарф мекунад. Агар схемаи ҳаракати пулро дар миёнаҳолон дида бароем, даромади онҳо ҳам асосан аз ҳисоби маош, яъне моҳона буда, барои андозҳо, маблағсупорӣ, барои ипотека, хӯрду хӯрокҳо, сару либосҳо, пойафзол, нақлиёт, ҳалкунии пардохти дигар қарзҳои истеъмолӣ ва дигар хароҷотҳои гуногун мебошад. Акнун агар схемаи гардиши сарватҳои сарватмандонро дида бароем, даромади онҳо на танҳо аз ҳисоби маош, балки аз ҳисоби рентаҳо, дивидендҳо, фоизҳо, гонорарҳо буда, хароҷотшон бошад асосан андозҳо мебошанд, маблағсупорӣ ба ипотекаҳо, активҳояшон, дороиҳояшон, биноҳо, иншоотҳо, моликиятҳои ғайриманқул, аксияҳо, облигатсияҳо, фоида аз пулҳои ба қарз додаашон ва дигарҳо мебошанд. Пассивҳо қарзҳояшон бошад, маблағсупорӣ барои ипотека, пардохти дигар қарзҳои истеъмолӣ ва дигарҳо. Ҳамаи ин нақшаҳо албатта хеле кӯтоҳ карда шуданд. Ҳар як инсон албатта хароҷотҳои зарурӣ барои ҳаёташ зарурӣ лозимиро, яъне он ки барои хӯроку пӯшок, иҷораи манзилаш, андозҳову пардохтҳояш сарф мешавад, бояд ҳисоб карда донад. Ман нақламро бо гуфтани таърихи миллионерҳои пурқуввати Амрико агар сар карда мехостам, ки нишон диҳам, ки шахсоне хеле сахт хато мекунанду пешпо мехӯранд, ҳамонҳо ки фикр мекунанд, ки пул ҳамаи мушкилоти онҳоро, ҳамаи масъалаҳои онҳоро ҳал мекунад. Ба ман бисёр вақт саволи чӣ хел тезтар пулдору сарватманд шудан мумкинро, ё ин ки онҳо то худи пулҳояшон қарз доранд, то худи гӯшҳояшон қарз доранду роҳи пулёриро чӣ тавр ёбанд савол медиҳанд. Мепурсанд, ки чӣ тавр карда бояд пулдор шавем. Вале охир пули бисёр ҳам мушкилоти онҳоро ҳал карда наметавонад ку, ва баръакс баъзан пул мушкилоти онҳоро баъзан зиёдтар, дучандтар мегардонад. Масалан, баъзеҳоро тақдир меҳру меҳрубонӣ карда мероси калонеро соҳиб шаванд, ки ё ин ки маошашон яку якбора хеле зиёд шавад, ё ин ки ба бахташон лотареяшон бурди калон кунад, онҳо каме кайфу сафо мекунанд, худро сарватманд ҳисоб мекунанд ва боз баъд аз чанде ба ҳамон ҳолати аслияшон, пешинаашон бармегарданд. Барои ҳамин ҳам зарбулмасале ҳаст, ки дар дасти одами нодон пул дер намеистад. Инро беҳуда нагуфтаам. Ман борҳо такрор кардам, ки ба мо дар мактаб илм ва касбро меомӯзонанд. Мо бо воситаи касбу ихтисосамон пул кор карда метавонем. Дар солҳои 1960, ки ман дар синфҳои болоӣ мехондам, ҳама ҳисоб мекарданд, ки аълохонҳо бояд табиб шаванд, зеро ҳамон давраҳо даромади табибон хеле зиёд буд, онҳо ҳурмати калоне доштанд. Имрӯзҳо бошад табибон ба мушкилотҳои молиявии зиёде рӯбарӯ шуданд. Талаботҳои аз ҳад зиёд ба онҳо, дахолат кардан ба корҳояшон ва дигар монеаҳои нав ба нав, ки ин касбро хубиҳояшро аз байн бурда истодааст. Имрӯзҳо бачагон орзуманданд, ки Ситораҳои кино шаванд ё ин ки дар саҳнаи мусиқӣ ситора гарданд, дар соҳаи спорт шахси муваффақ гарданд ва ё ки маликаи хубон гарданд, менеҷерҳои бақувват гарданд, тоҷирони бобарор шаванд. Зеро ҳозир фақат дар ҳамин соҳаҳо дар ҳаёт, дар зиндагии имрӯза ҳам шӯҳрат ёфтан мумкин ва ҳам пулдор шудану пулкор кардан мумкин аст. Ана барои чӣ имрӯзҳо бачаҳо ба омӯхтан завқи дурусте надоранд. Шавқу ҳавасашон тамоман дигар шудааст. Онҳо хуб фаҳмидаанд, ки муваффақиятҳо дигар аз донишҳои баланд вобаста нест. Хатмкунандагони мактабҳо маълумотҳои молиявӣ намегиранд. Миллионҳо шахсони маълумотдор ба кор сар мекунанд, вале бадтар ба мушкилотҳои молиявӣ рӯбарӯ мешаванд. Онҳо гарчанд ки роҳи кори зиёд кунанд, бисёр ҳаракат кунанд ҳам, вале аз сабаби надоштани дониши молиявӣ ва маълумот оиди пул ба пеш рафта наметавонанд. Мушкилии асосии онҳо ин набудани донишҳо оид пулкоркунӣ набуда, балки чӣ тавр онро идора карданро намедонанд. Оиди қобилиятҳои молиявӣ, яъне роҳи дурусти хароҷот кардани маошашон, ҳарчи зиёдтар онро нигоҳ дошта тавонистан ва роҳашро ёфта пулро маҷбур кардан лозим, ки то ки барои шумо кор кунаду ба шумо пул биёрад, хизмат кунад. Бисёриҳо сабабҳои мушкилоти молиявиашонро намефаҳманд, зеро онҳо дар бораи гардиши пул заррае ҳам тасаввуроти зарурӣ надоранд. Инсон метавонад он маълумоти олитарине дошта бошад, мутахассиси беҳтарину баландтарин бошад, вале бо баробари ин дар соҳаи муносибатҳои молиявӣ бесавод бошад. Аслан ин хеле шахсон хеле зиёд меҳнат мекунанд, зеро онҳо аз меҳнат обутоб ёфтаанд, вале афсӯс, ки роҳи чӣ хел карда пулро маҷбур кардан, ки барои онҳо, барои ҳамон худашон пул кор кунаду фоида орад, пул орадро наомӯхтанд. Таърихи ҷустани орзую хаёлу молиявӣ, ки ба мушкилоти молиявӣ табдил гардидааст. Ҳамсарони маълумоти олидоре дар як ҳуҷраи танге ба зиндагонии якҷоя оғоз мекунанд. Онҳо фаҳмиданд, ки акнун онҳо маблағҳоро сарфа карда метавонанд, ба ин имконияту шароит доранд, зеро ки пуле, ки пеш барои як кас ба як ҳуҷра месупурданд, акнун дар як ҳуҷра ду нафар зиндагонӣ мекунанд ва аз ин ҳисоб як қисми пул боқӣ мемонад. Фақат камбудиаш он буд, ки ҳуҷраашон хеле танг буд. Онҳо қарор карданд, ки пул ҷамъ кунанду хонае харанд ва фарзанддор шаванд. Онҳо ҳарду ҳам кор мекарданд ва кори зиёде мекарданд ва маблағашон зиёд шудан мегирад. Бо баробари зиёд шудани даромадашон хароҷоти онҳо ҳам зиёд шудан гирифт. Барои аксари одамон хароҷоти аз ҳама калон ин андозҳо мебошад. Бисёриҳо фикр мекунанд, ки ин андоз аз даромад аст, вале барои америкоён андози аз ҳама зиёд ин андози суғуртии иҷтимоӣ аст. Ҳисоб карда мегӯянд, ки андози суғуртии иҷтимоӣ ба андозаи суғуртии тиббӣ якҷоя 7,5 фоизи маошро ташкил медиҳад, вале дар амал ҳақиқатан ин рақам 15 фоизро ташкил медиҳад. Балки барои баъзеҳо боз ҳамин қадар сумма ба фонди ҳимояи кордиҳанда ҳам гузаронда мешавад. Ба болои ин шумо андоз аз даромад ба ҳиссаҷудокунӣ ба фонди ҳимояи иҷтимоӣ аз ҳисоби моҳона аз ҳисоби шумо дошта гирифта мешавад. Ҳардуи ин навхонадорон аз ҳисоби маблағҳои ҷамъ намудаашон хонаи умеду орзуҳояшонро хариданӣ шуданд. Бо баробари соҳиби хона шуданашон акнун бояд андоз аз моликияти ғайриманқулро бояд супориданашон лозим буд. Онҳо баъд мошину мебелҳо ва техникаҳои махсус харидорӣ мекарданд ва баъдтар пай мебурданд, ки сутунчаи пассиви онҳо аз ҳисоби ипотека ва қарзҳои истеъмолӣ гирифтаашон пур шудааст ва ин пассивҳо то рафт зиёд шуда истоданд. Дигархелтар карда гӯем, онҳо ба доми мусобиқаи каломушҳо дармондаанд. Ба қарибӣ фарзанддор мешаванд ва онҳо боз зиёдтар меҳнат мекунанд. Ҳамин процесс такрор шудан мегирад. Ҳар чӣ қадар даромад зиёд шавад, меъёри андозҳо ҳам боло рафтан мегирад. Онҳо аз карточкаҳои қарзи истеъмолӣ ҳам истифода мебаранд. Ширкатҳои қарздиҳанда хонаро ба гарав мемонад. Ба онҳо боз қарзро пешниҳод мекунад, то ки фоизҳои баландтари пардохт дорад. Ин қарзи онҳо ба 30 сол тақсим карда мешавад. Онҳо ба худ қавл медиҳанд, ки дигар умуман чизҳои баҳудаю беҳуда, нолозимӣ намехаранд ва аз ҳама заруртарашро мехаранд. Вале ҳамсояҳо онҳоро ба тамошои дуконҳо таклиф мекунанд ва онҳо албатта картаҳои қарзгирии худро ҳамроҳ мегиранд. Ҳамин хела шахсон хеле зиёд ба ман вомехӯранд ва саволҳои зиёд медиҳанд. Онҳо ба лексияҳои суҳбатҳои ман меоянд ва мепурсанд, ки чӣ тавр пули калон кор кардан мумкин аст, чӣ тавр пулдор шудан мумкин аст, чӣ хел роҳи боигарӣ ёфтан, сарватманд шуданро фаҳмонанд. Онҳо фаҳмида наметавонанд, ки бояд маблағҳоро чӣ хел хароҷот кунанд, ки онҳо аз ҳисоби маблағҳои худашон дошта чизи асосиро гиранд. Яъне кори асосӣ ин маблағи доштаашонро чӣ хел бояд сарф кунанд. Асоси кор ин надонистани қоидаҳои гардиши пул, бесаводии молиявӣ, бедонишии молиявӣ мебошад ва нафаҳмидану фаҳмида натавонистани фарқи актив, дороӣ ва пассив, қарз мебошад. Пулҳои калон ҳеҷ вақт на ҳама мушкилотҳои шахсонро, инсониятро ҳал намекунанд. Мушкилотҳо бо воситаи ақлу зеҳни қавӣ, фаҳму фаросат ин мушкилотҳоро ҳал кардан мумкин асту халос. Як дӯсти ман ба онҳое, ки қарз доранд, ҳамеша мегуфт: агар ту фаҳме, ки ба худ чоҳ кофтаӣ, кофтанро бас кун. Дар хурдсолиам аз падарам борҳо шунида будам, ки мардуми Япония қувваи муқаддасе аз се чизро хеле эҳтиром мекунанд, яъне қувваи шамшер, қувваи зар ва қувваи оина. Шамшер нишони қудрату қувваи силоҳ мебошад. Америка барои яроқнокшавии ин миллӣ миллиардҳо доллар сарф карда, ҳозир дар ҷаҳон дар соҳаи ҳарбӣ дар ҷои аввал меистад. Зар бошад нишонаи қувваи пул аст. Беҳуда ҳам дар урфият намегӯянд, ки ҳамин қоидаи тиллоиро ҳамеша дар хотир доштан дар кор. Яъне қоидаи қонунро ҳамонҳое месозанд, ки онҳо тилло доранд. Оина бошад нишонаи худшиносист. Аз рӯи ривоятҳои японӣ ин қувва аз ҳама болотар меистад ва аз ҳама боарзиштарин мебошад. Фақирон ва миёнаҳолон аз пагоҳ то бегоҳ барои пул кор мекунанд. Агар онҳо аз қувваи оина истифода мебурданд, он гоҳ аз худ мепурсиданд, ки маънии ин кори онҳо чист. Онҳо ба ҷои ба худ бовар кардан, роҳи дурусти худро ёфтан, аз паси дигарон рафтан мегиранд. Бисёр вақт онҳо чизе, ки ба онҳо гӯянд, ҳамонро такрор кардан мегиранд. Хатогии дигаронро дидаю дониста боз ҳам такрор мекунанд. Сармоягузорӣ дар ҷойҳои гуногун, хона ин дороӣ мебошад. Кори доимӣ маошаш баланд доштан лозим, хатогӣ накардан лозим, кори хатардорро накун ва дигар суханҳои зиёде. Мегӯянд, ки барои бисёриҳо дар назди одамон баромад кардан аз марг ҳам бадтар аст. Илми психология меомӯзонад, ки тарсу ваҳм одамонро маҷбур мекунад, ки онҳо аз тарс мегӯянд, ки не, беҳтар аст бояд эҳтиёт кард. Падари маълумотдорам, донишмандам ҳамеша мегуфт: япониҳо аз ҳама боло қувваи оинаро мегузоранд, зеро инсон дар он ҳақиқати худашро мебинад. Тарсу ҳарос ин сабаби асосии гуфтани беҳтараш аз хатар дуртар будан беҳтар, эҳтиёт кардан беҳтар аст. Айнан ҳамин ин тарс дар спорт, дар муносибатҳои байни ҳамдигарӣ, дар вазифа, дар муносибатҳои молиявӣ таъсири манфии худро мерасонад. Ана ҳамин хел тарсу ҳарос бисёриҳоро ба он мебарад, ки мувофиқи суханҳои зерин амал карданӣ шаванд. Хонаи ту як сарвати калон аст. Як қарзи калонтар гирӣ, аз дигар қарзҳо озод шав. Сахт меҳнат кунед. Асоси кор боло рафтан дар вазифаҳои хидматӣ, ягон вақт баландтару кори баландтар ёфтан, ё ин ки муовини президент мешавам. Пул бояд ҷамъ кард. Вақте ки маошам зиёд шуд, мо хонаи нав мегирем. Эҳтиёт кардан шарт ва дигару дигарҳо. Бисёр масъалаҳои молиявии мо асосан аз сабаби он, ки мо худамон намехоҳем, ки Пеши дигарон забонкӯтаҳ бошем ва паст будан намехоҳем. Ҳамаи моро зарур аст, ки ҳар вақт мо бояд натарсидаю наваҳмида ба назди оина рост истода, ба худ нигоҳи дуруст андозем. Вақте ки мо, ману Майк, 16 сола будем, дар мактаб ба каме мушкилот рӯбарӯ шудем. Мо бачаҳои бад набудем ва фақат аз байни бачаҳо бо он фарқ карда меистодем, зеро баъди мактаб ва рӯзҳои истироҳат мо дар назди падари Майк кор мекардем. Баъди кор бошад, мо соатҳои дароз бо вай нишаста, суҳбаташро бо банкирҳо, ҳуқуқшиносҳо, дигар мутахассисон ва хизматчиён гӯш мекардем. Падари Майк, ки мактабро дар 13-солагиаш партофта, дигар нахонда буд, имрӯз ба шахсони маълумоти олидор, ду дипломдорон супоришҳо медод ва онҳо бе ягон гап ҳама супоришҳои ӯро бечуну чаро иҷро мекарданд. Ин шахсе буд, ки фикри шахсии худро дошт ва мақоли «бояд мо ҳамин тавр кунем, зеро ҳама ҳамин хел мешавадро мекунадро» аслоҳо ба ҳисоб намегирифт. Вай калимаи «ман наметавонам» ё «ман аз ӯҳдааш намебароямро» бад медид. Мо дар ин ҷаласаҳову суҳбатҳо ба худ хеле чизҳои зиёде шинос шудем, ки назар ба давраи хонданамон дар мактаб дида хеле зиёдтар омӯхтаем. Падари Майк гарчанде ки маълумоти олӣ надошта бошад ҳам, вале масъалаҳои молиявии пулиро хеле хуб медонист. Вай бисёр вақт мегуфт, ки оқил ба кор аз худаш оқилтарро мегирад. Шояд бо ҳамин шахсони оқилу доно нишаста, аз суҳбатҳояшон баҳравар гаштан ба ҳардуи мо таъсири калону мусбие гузошта бошад. Вале акнун мо дар мактаб дигар ҳама гуфтаҳои муаллимонро пурра иҷро намекардем. Мо акнун хеле хуб мефаҳмидем, ки дар ҳақиқат суханҳои падари сарватманд оиди он чӣ ки мегуфт, ки мактабҳо коркунони хуберо тарбия мекунанд, вале корфармоёнро тайёр намекунанд, ин дуруст буд. Баъзан мо аз муаллимамон мепурсем, ки дар амал чӣ хел истифода кардан мешавад ва ё оиди он ки барои чӣ ба мо дар бораи муомилотҳои пулию молиявӣ чизе намегӯянд. Ба саволҳои мо муаллимон ҷавоб мегардонданд, ки пул чизи асосӣ нест ва агар мо хубу аъло хонем, он гоҳ ҳамааш хуб мешавад. Ҳар чӣ қадар ки мо дар бораи пул зиёдтар донем, ҳамон қадар аз муаллимҳо дур мешудем. Падари маълумотдори ман барои баҳоҳо ягон бор манро танбеҳ надодааст, вале мо бо вай оиди масъалаҳои пул баҳсҳо мекардем. Ҳамон даврае ки ман 16-сола шудам, аллакай ман аз падару модарам дида оиди масъалаҳои пулию молӣ, оиди донишҳои молиявӣ аз онҳо зиёдтар медонистам ва мефаҳмидам. Ман аллакай китобҳои муҳосибиро бурда метавонистам, тарзи муносибатро бо нозироти андоз, адлия, дигар ширкату корхонаҳо ва дигар муомилотҳои зарурӣ шинос будам ва фаҳмида метавонистам. Падарам бошад, асосан бо муаллимон муносибат мекард. Боре падарам ба ман гуфт, ки хонаи мо ин яке аз бузургтарин сармоягузории ӯ будааст. Вақте ки ман ба вай фаҳмонда шудам, ки ман ин тавр ҳисоб намекунам, он гоҳ мо ҳарду байнамон оиди ин масъала хеле тунду тез шуда рафтем. Падари сарватманд хонаро пассив ҳисоб мекард, падари фақирам бошад, онро актив, дороӣ ҳисоб мекард. Ман як схема кашидам, бо он гардиши пулро нишон додам. Ман ба вай нишон додам, ки баъди гирифтани хона боз кадом хароҷотҳоро пардохтҳои иловагӣ кардан пайдо мешавад. Чӣ қадаре ки хона калон бошад, хароҷоташ ҳамон қадар зиёдтар мешавад. Бисёриҳо ба ман розӣ намешаванд, вақте ки ман мегӯям, ки хона ин актив нест. Албатта, одамон умед мекарданд, ки хонаи худро дошта бошанд. Агар мо бо ҳамсарам хонаи калону барҳаво хариданӣ шавем, мо хуб мефаҳмидем, ки ин актив набуда, ин дороӣ набуда, балки пассив аст, зеро ин хела сармоягузорӣ хароҷотҳои иловагиро талаб мекунад. Ман аз рӯи таҷрибаи худам боварӣ ҳосил намудам, ки пул ҳамин қарорҳоро ҳам ба эҳсосот табдил медиҳад. Якум, бисёриҳо ҳарчанд хонаи навро ба қарзи ипотека мегиранд, то ки солҳои зиёд қарзҳои пешинаашонро пӯшонанд. Дуюм, агар ҳатто фоизи ипотека ҳам кам шуда бошад ҳам, дигар ҳама хароҷотҳои ин шахсон аз ҳисоби даромадашон доданашон лозим аст. Сеюм, волидони ҳамсарам вақте ки андози хонаи истиқоматиашонро то $1000 ба як моҳ расид, хеле ғамгин шуданд. Ин ҳодиса пас аз он ки ба онҳо ба нафақа баромадан ва ба амал омад ва маблағи нафақаи онҳо ба ин андоз намерасид ва онҳо маҷбур шуданд, ки ба дигар ҷой кӯчанд. Чорум, нархи хонаҳо на ҳама вақт боло меравад. Ман дӯстоне дорам, ки хонаҳои харида монда онҳоро ва аз ҳисоби ин хонаҳои харида мондаашон онҳо миллионҳо доллар қарздор шуданд, зеро ин хонаҳо акнун бо нархҳои хеле арзон савдо мешаванд. Панҷум, зарари калон аз истифода карда натавонистани имкониятҳою шароитҳои мусоид. Агар ҳама пули шуморо барои хонаҳо банк карда бошед, шумо бояд дучанд кор кунед, зеро ҳамаи пул барои хароҷотҳое меравад, ки барои хонаҳо супурданатон лозим аст. Агар умумӣ карда гӯем, агар шахс хоҳад, ки соҳиби хонаи қиматбаҳо шавад, ба ҷои он ки сармоягузорӣ кунад, ин кораш се оқибати нохуше дорад. Якум, вақтро бой медиҳад, вақте ки дигар активҳо, дороиҳо қимат мешаванд. Дуюм, аз маблағи иловагӣ маҳрум мешавад, зеро ки баъзан ба ҷои ягон ҷои дуруст сармоягузорӣ намудан, вай хароҷотҳои хонаро супорданаш лозим мешавад. Сеюм, гум кардани маълумот. Бисёр вақт одамон фикр мекунанд, ки хона ин сармояи давраи пириашон мебошад, ки ин хеле нодуруст аст. Ман асло ҳаракати ягон шахсро, умуман ягон касро аз хона харидан доштанӣ нестам, ман карданӣ намехоҳам. Ман фақат гуфтан мехоҳам, ки аввал бояд фарқи актив, дороӣ ва пассив, қарзро нағзакак аз худ кунанд, фаҳманд, пурра ба мазмунаш раванд, мазмуну моҳияти онро дуруст фаҳманд. Ҳар вақте ки ман хонаи калонтареро харидорӣ карданӣ шавам, аввал дороиҳоро, ки ба ман фоида меоранд, харидорӣ мекунам, зеро ки аз ҳисоби даромади онҳо ҳамаи хароҷотҳои ин хонаҳоро мепӯшонанд. Ҳисоботҳои молиявии падари фақири ман ба ҳолати шахсе, ки дар доми каломушҳо дармондааст, хеле монанд дорад, зеро ҳамеша маблағи даромадҳояш барои хароҷотҳо сарф шудан мегирад ва пассивҳо назар ба активҳо, назар ба дороиҳо зиёд мешаванд. Ҳисоботи молиявии падари сарватманд бошад, онро нишон медиҳад, ки саҳми пассивҳо, қарзҳо хеле кам буда, асосан даромадҳо, активҳо асосан барои сармоягузорӣ сарф карда мешаванд. Сабаб чист, ки сарватмандон сарватмандтар мешаванд? Таҳлили ҳисоботҳои молиявии падари сарватманд нишон медиҳад, ки чӣ хел сарватмандон боз ҳам сарватмандтару бойтар мешуданд. Сутуни дороиҳо зиёд шудан мегиранд ва бо баробари он даромадҳо зиёд мешавад. Дар натиҷа сарватмандон боз ҳам бойтар мешаванд, фоидаҳои зиёд мегиранд. Барои чӣ миёнҳолон мушкилоти пулӣ доранд? Миёнҳолон асосан аз ҳисоби моҳона даромад доранд ва зиндагӣ мекунанд, вале вақте ки маош зиёд мешавад, он гоҳ андозҳо ҳам зиёд шудан мегирад ва хароҷотҳояшон ҳамеша тамоили зиёдшавиро дорад. Онҳо хонаҳои худро актив, яъне дороӣ ҳисоб мекунанд ва ба ҷои ба ягон ҷо сармоягузорӣ кардан, ба ҷои ягон ҷо маблағ сарф кардан, ки ба онҳо пул биёрад, ба хароҷотҳои хонаашон пулашонро сарф мекунанд. Фалсафаи зиндагӣ барои онҳое, ки хонаро асоси дороӣ меҳисобанд ва маошро асоси хонахорӣ ҳисоб мекунанд, бисёр ҳам хато мебошад, зеро ҳама вақт хароҷотҳо зиёд шудан мегиранд. Гарчанде ки маоши онҳо зиёд шавад ҳам, онҳо маҷбуранд, ки қарз гиранд. Ин аз он сабаб аст, ки онҳо маълумоти дурусти молиявӣ надоранд дар бораи пул, умуман муомилоти пулӣ низ маълумоти дуруст надоранд, фаҳмиши дурусте надоранд. Ихтисоркунии кормандон, ки солҳои охир хеле зиёд ба чашм мерасад, нишон медиҳад, ки то чӣ андоза вазъияти миёнҳолон ноустувор мебошад. ва миёнҳолонро ба таҳлука меандозад. Бадбахтии асосӣ он аст, ки надоштани дониши молиявӣ дуруст онҳоро маҷбур мекунад, ки ба таври таваккалӣ рафтор мекунанд. Онҳо пассивҳои зиёде доранд, вале активе надоранд, дороии дурусте надоранд. Даромади асосии онҳо маош аст. Ҳаёти онҳо пурра аз ҳисоби корфармо, аз корхонаю ширкатҳо вобастагии калон дорад. Агар ҳар шахсе, ки ба фарқи актив ва пассив рафта тавонад ва ҳар чӣ қадар зиёдтар активҳоро, дороиҳо харидорӣ кунад, то ки онҳо ба вай даромад биёранд, фоида биёранд, ана ҳамин қадами аввалин барои сарватмандшавӣ мебошад. Ҳамин корро давом додан гиред. Ҳамаи даромади аз активҳо, аз дороиҳо ба даст овардаатонро ба сармоягузорӣ сарф кунед, ки то ки фоидаи шумо боз ҳам бештар гиред, бойтару боигарии шумо зиёдтар гардад. Вақте ки даромад аз ҳисоби сармоягузорӣ ба 100% ва хеле зиёдтар мерасад, он гоҳ ҳамаи ҳамон 5000 доллари шумо гузоштаатон оҳиста ба миллион табдил меёбад. Намояндагони миёнҳолон ин корҳоро хатарнок гуфта беэҳтиётӣ меноманд, вале шахсе аз ҷиҳати молиявӣ дониш дошта, муносибатҳои молиявӣ пулиро медониста, ин хела намеҳисобад. Сармоягузорӣ хатарнок нест. Агар шумо коргари кироя ва ё соҳиби хонаи шахсӣ бошед, пас ҳамаи заҳматҳои шумо чунин тақсим мешаванд. Якум, кор дар ширкат. Коргарони кироя соҳиби ширкатро ва ё ин ки саҳмдоронро бойтар мегардонанд, барои пешрафтаи онҳо меҳнат мекунанд. Дуюм, хизмати давлатӣ. Давлат ҳаққи худашро аз шумо пештар аз ҳисоби маошатон аллакай дошта мегирад. Ҳар чӣ қадар зиёдтар кор кунеду маош гиред, ҳамон қадар зиёдтар андоз месупоред. Аз моҳи январ то май бисёриҳо фақат барои давлат кор мекунанд. Сеюм, корманди банк. Баъди супоридани андозҳо, маблағи қарзи ипотека ва қарзҳои карточкаҳои истеъмолӣ низ маблағи калон аст. Мушкилот он аст, ки ҳар чӣ қадар зиёдтар кор кунед, қисми зиёди он ба ҳамин хароҷотҳо сарф шудан мегирад. Шумо бояд коре кунед, ки ба шумо ва аҳли оилатон фоида орад. Он гоҳ шумо ба харидани активҳо, дороиҳо ҳаракат мекунед. Вақте ки активҳо, дороиҳо зиёд шудан гиранд, он гоҳ ҷиҳати фоиданокии онҳоро бояд муайян кардан зарур аст. Ман на танҳо ба активу пассивҳо, балки ба сарват ҳам баҳо гузошта метавонам. Ин ҳунарро ман аз Бакминстер Фуллер ёд гирифтам. Вайро баъзеҳо ҷодугар ё ин ки фолбин ва баъзе дигарон нобиға, гений меҳисобанд. Фуллер оиди мафҳуми сарват гуфта буд: «Сарватмандӣ ин тобоварии инсон оиди як муддат кор накарда зиндагонӣ кардан, ё ин ки агар ман кор накунам, пас чӣ қадар зиндагонӣ мекунам». Дараҷаи сарватмандӣ ин ҳамон аст, ки пулҳои шумо ба шумо чӣ қадар фоида меоранд ва барои шумо кор мекунанд. Бо мисол дида бароем. Агар даромади пулии ман аз ҳисоби активҳо, дороиҳо 1000 доллар бошаду, вале хароҷотам 2000 доллар бошад, ман чӣ хел сарватмандам? Аз рӯи нишондоди Фуллер ман чӣ қадар зиндагонӣ карда метавонам? Агар 30 рӯз як моҳро ба ҳисоб гирем, он гоҳ ин ба ним моҳ, яъне ба 15 рӯз мерасидааст. Вақте ки даромади пулии ман то 2000 аз ҳисоби актив боло равад, он гоҳ ман бой шудан мегирам. Даромади асосии ман аз ҳисоби активҳо хароҷотамро пурра мепӯшонад. Агар ман хароҷотамро зиёд карданӣ шавам, бояд ман аввал даромад аз активро, яъне аз дороиҳоро зиёд кунам. Ман акнун аз маош вобаста нестам. Ҷараёни активҳо, дороиҳо, ки ба ман фоида меоранд, ба ман имкон медиҳад, ки агар кор накунам ҳам, ин фоидаҳо, ҷараёни активҳо, дороиҳои манро пурра карда, хароҷотҳои манро пурра мепӯшонанд. Акнун мақсади ояндаи ман гирифтани боз як ҷараёни иловагӣ аз ҳисоби актив, дороиҳо мебошад. Барои оянда боз зиёд намудани активҳо, дороиҳо ҳаракат мекунам. Ана ҳамин тавр вақте ки даромади ман аз ҳисоби ҷараёнҳо, аз ҳисоби активҳо, дороиҳо зиёд шуда мегирад, пас ман сарватмандтарин сарватманд шуда мегирам. Акнун ман умуман кор кунам ва ё ин ки накунам ҳам даромадам зиёд шуда мегирад, фоида омадан мегирад. Ана ҳамин тавр вақте ки ҷараёнҳои пулии ман ба ман имконият медиҳад, ки ман оиди ҳарчи зиёдтар намудани сарватам ҳаракат кунам ва аз пайи он шавам. Фақат бояд оиди ҳамин чизҳое ки хеле соддаанд ва бояд аз хотир набаровардан зарур аст. Сарватмандон асосан актив, яъне дороӣ мехаранд. Фақирон фақат хароҷот мекунанд. Миёнҳолон пассивҳоро мехаранд, қарзро мехаранд ва гумон мекунанд, ки ин пассиви харидаи онҳо актив буда бошаду онҳо активро гӯё харида истоданд. Ман боз чӣ кунам, то ки ман ба ман фоида орад? Мана гӯш кунед, то ки суханҳои асосгузори ширкати Макдоналдсро якҷоя шунавем. Қисми сеюм, дарси сеюм. Ба фикри пешбурди корҳои тиҷоратии худ шавед. Сарватмандон асосан ба қатори активҳо, дороиҳо эътибор медиҳанд, вале барои аксарият ба фикри гирифтани фоида мебошанд. Соли 1974 Рея Крока, асосгузори ширкати Макдоналдс, хоҳиш намуданд, ки то ки ба пеши донишҷӯёни университети Остин дар штати Техас баромад кунад. Байни ҳамон донишҷӯён яке аз дӯстони наздики ман низ ҳузур дошта буд. Баъди суханронии шавқангез танаффус эълон карданд ва донишҷӯён Реяро барои якҷоя нӯшидани пиво ба буфет таклиф намуданд. Вай розӣ шуд ва суҳбати гарму ҷӯшони онҳо дар сари стол давом кард. Рей аз донишҷӯён пурсид, ки ба фикри онҳо вай ба кадом тиҷорат машғул аст. Ҳама хандиданд. Рей бошад бори дигар аз онҳо пурсид: ба назари шумо ман ба кадом тиҷорат машғулам? Ҳама боз хандиданд ва яке аз донишҷӯёни ҷасуртар ба ӯ гуфт: Реф, ба тамоми олам маълум аст, ки бизнеси шумо, тиҷорати шумо ба гамбургер мебошад. Рей бо табассум карда гуфт: ман айнан ҳамин хел ҷавобро аз шумоён интизор будам. Ва каме хомӯш истоду давом дод: хонумон ва ҷанобон, кори тиҷоратии асосии ман ин гамбургер набуда, кори тиҷоратии асосии ман ин амволи ғайриманқул мебошад. Рей хеле вақт сарф карда ба аҳли нишаст моҳияти тиҷораташро дуруст карда фаҳмонида дод. Аз рӯи гуфтааш, вай пеш аз ҳама замини зери тарабхонаҳоро бо баробари макони ҷойгиршавиашон ва дигар омилҳои заруриашонро ба ҳисоб гирифта харидорӣ менамуд, ки аз ҷиҳати соҳибмулкӣ амволи ғайриманқул дар ҷаҳон дар ҷои аввал меистод ва дӯконҳои ин ширкат дар Америка, дар тамоми рӯи олам кор мекунанд. Дӯсти ман гуфт, ки ҳамон рӯзи вохӯрӣ ба асосгузори ширкати Макдоналдс барои вай дарси асосии зарурӣ дар ҳаёташ, дар зиндагиаш дарси асосиро гирифтааст. Ҳозир ин дӯстам дар чандин ҷой цехҳои мошиншӯиро ташкил намудааст ва мақсади асосии ин кораш ҳарчи зиёдтар намудани амволи ғайриманқулаш мебошад. Вақте ки ман хурд будам, дар маҳаллаи мо ягон Макдоналдсе набуд, вале падари сарватмандам ба мо дарси хубе оиди ин масъалаҳо дода буд, ки бо вуҷуди хурдсол буданамон пурра дар хотирамон нақш бастааст ва дар оянда сабаби шахсони бобарору муваффақ гардидани мо гардидааст. Ин сеюмин сирру асрори сарватмандӣ мебошад. Агар мухтасартар карда инро гӯем, аз пайи пешбурди тиҷорати худ шавед. Мушкилотҳои молиявӣ ин натиҷаи он аст, ки одамон барои дигарон кор мекунанд ва фурсати ба нафақа баромаданашон фақир мемонанд. Системаи омӯзиши ҳозира асосан ҷавононро барои мутахассисони хуб шудан, кори хуб ёфтан тайёр мекунад, ки ҳаёти онҳо ба маош ва ширкат вобастагии калон дорад. Касбу кори шумо дигар асту тиҷорататон тамоман чизи дигар мебошад. Ман баъзан мепурсам, ки шумо ба кадом тиҷорат машғулед? Онҳо ҷавоб медиҳанд, ки ман банкир ҳастам. Ман мепурсам, ки оё банки шахсии шумост ин? Онҳо ҷавоб медиҳанд, ки не, ман ё корманди банк ҳастам. Кормандони банк будан ин мутахассисон аст, вале тоҷир будан дигар чиз аст ва онҳо барои сарватманд шудан бояд тиҷорати худро дошта, онро дуруст кор бурданашон лозим аст. Масъалаи омӯхтани касб, яъне агар шумо ҳуқуқро омӯзед, пас адвокати хубе мешавед. Агар техникаро омӯзед, муҳандиси хубе мешавед. Афсӯс, ки бисёр вақтҳо одамон тамоман ба кор дода шуда, умуман дар бораи тиҷорати худ, ояндаи худашон фикр намекунанд. Онҳо ҳама ҳаёташонро ба рушду пешравии ширкаташон мебахшанду ба дигар ред дахл дорад. Ин ширкат аз они дигар шахс аст ва ҳамон шахс бойтар шудан мегирад ва фоидаро гирифтан мегирад. Барои он ки аз ҷиҳати молиявӣ устувор гардидан лозим аст, ки аз ҳисоби активҳо дороиҳои худро низ зиёд кардан зарур аст. Чӣ хеле ки аввал гуфта будем, қоидаи аввал ин фарқи актив, дороӣ ва пассив, қарзро дурусттар донистан зарур аст. Баъзан мо мешунавем, ки баъзеҳо мегӯянд: мехоҳам, ки маошамро боз ҳам баландтар кунам, ба курси такмили ихтисос меравам, то ки кори беҳтареро соҳиб шавам. Ба ҷои баъзан мегӯем, ба ду ҷой ба кор медорам, то ки маошам зиёдтар шавад. Баъзан ин хоҳишҳо дуруст, вале инҳо ҳаргиз ҷои онро, ки агар мо сармоягузорӣ накунем, гирифта наметавонанд. Дар ин давраҳои ҳозира беқурбшавии пул, буҳронҳои паси ҳами иқтисодӣ, ихтисори кормандон ҳоли фақирон ва миёнҳолро хеле бад мекунад. Бисёриҳо чӣ хел пур кардани талаботи қарзгирӣ аз бонкҳоро хуб медонанд. Боре ман худам хостам аз бонк қарз гирам. Ҳолати молиявиам ба назарам хуб набуд. Он вақт ман дар қатори дороиҳоям чӯби бозии голф, суратҳисоби девори санъати тасвирӣ, китобҳо, асбобу анҷоми электрикии ҳамагӣ, соати дастӣ ва чанд чизи дигарро нишон додам. Барои мутахассисони банк ин маъқул нашуд, зеро маблағҳо асосии ман ба воситаҳои ғайриманқул равона шуда буд. Баъзеҳо мегӯянд, ки дороии ман миллион долларро ташкил медиҳад ё 100 000 доллар ё ин ки дигар зиёдтар пулро, вале ман фикр мекунам, ки ин дороӣ ҳеҷ вақт ҳолати молиявии он шахсро ба пуррагӣ нишон дода наметавонад, зеро ки агар вай дороии худро фурӯшад, пас вай бояд андоз аз даромад диҳад. Бисёриҳо барои пули нақд шуда дороиҳашонро мефурӯшанд, вале ин дороӣ мувофиқи қоида ва қонун ба ҳамон нарх фурӯхтан мумкин аст, ки дар ҳисоботи муҳосибӣ ҳамон сумма нишон дода шуда бошад. Агар зиёдтар фурӯшем, пас андоз аз даромади зиёдро бояд низ супоридан шарт аст. Аз ин фурӯшҳо давлат ҳам ҳаққи худро мегирад. Ана барои ҳамин ҳам ман борҳо гуфтам, ки ҳаҷми дороии он сарвати онҳо назар ба он сумме, ки онҳо мегӯянд, хеле кам аст. Ана барои ҳамин ҳам шумо тиҷорати худро ба роҳ монед, кори асосиятонро напартоед, вале активҳо, дороиҳоро, ки ба шумо фоида оварда метавонанд, харидорӣ кардан гиред. Мисол, ҳамон автомашине, ки шумо аз сарои мошинҳо харида ва аз дари ҳамон салонаш, аз дари ҳамон магазинаш, ки ба берун баровардед, аллакай вай 25 фоизи нархаш паст мешавад. Ана барои ҳамин ҳам мошинро дорои ҳақиқӣ аслиҳо ҳисобидан мумкин нест, нодуруст аст. Агар бачаҳои шумо ҳоло хурдсол бошанд ва шумо якҷоя зиндагӣ кунанд, пас ба онҳо фарқҳои актив, дороӣ ва пассив, қарзро хеле ба хубӣ дурусттар фаҳмонед. Онҳоро маҷбур кунед, ки ҳама вақт шумораи дороиҳоро, ки барои онҳо фоида меоранд, зиёдтар ба даст оранд. Ман маслиҳат доданиам, ки асосан активҳои дороиашон зеринро харидорӣ кунед. Якум, тиҷорати бобарор, яъне ин тиҷорати шумост, вале дар он дигарон кор мекунанд ва ба шумо фоида меорад. Дуюм, аксияҳо, саҳмияҳоро харидорӣ кунед. Сеюм, облигатсияҳоро харидорӣ кунед. Чорум, дороиҳоро, ки фоида меоранд. Панҷум, ҳамаи он дигар маълумот, молу мулке, ки қимати хуб дорад ва барои шумо оянда фоида меорад. Вақте ки ман хурд будам, падари фақирам мегуфт, ки ман бояд ягон кори хуби сердаромадро соҳиб шавам, зеро мушкилотҳо ҳал гарданд. Аммо падари сарватмандам мегуфт, ки ман бояд ҳарчи зиёдтар дороиҳоро, ки ба худи ман маъқул асту ба онҳо ба ман фоида меоранд, бояд харидорӣ кунам. Вай мегуфт, ки агар ту дороӣ ба дилат маъқулатро гирӣ, пас ту ҳамон дороиҳатро дӯст медорӣ ва аз вай аз пайи он мешавӣ. Барои ҳамин ҳам бисёртар замин, биноҳо, иншоотҳоро харидорӣ мекунам. Ин кор хеле ба ман маъқул аст, вале ба касе, ки амволи ғайриманқул маъқул нест, хубтар аст вай ба ин кор машғул нашавад. Ба ман аксияҳо, ширкатҳои навташкил ё худ бисёр маъқул аст. Солҳои ҷавонӣ дар ширкатҳои калони Стандарт Ойл, Корпуси пиёдагардии баҳрии Штатҳои Муттаҳидаи Америка, корпоратсияи Ксерокс кор карда будам ва аз ин ширкатҳо хотираҳои неке дорам. Вале аз таҳти дилам мегӯям ва хуб медонам, ки кор дар ширкатҳои калон таъби дили ман, хоҳиши дили ман нестам. Ташкил кардани тиҷорат ба ман хеле маъқул аст ва баъзан ман тиҷоратеро ташкил карда, барои идоракунӣ ба дигар шахсҳо месупорам. Ҳамчунин харидани саҳмияҳои ширкатҳои худро харидорӣ карданро дӯст медорам. Баъзеҳо аз харидани саҳмияҳои ин хели ширкатҳои хурд хеле метарсанд, вале вақте ки шахс рафти бозорро дуруст омӯхта баҳо диҳад ва донад, ки он вақт аз ин ҳисоб даромади калоне ба даст меорад, албатта аз ин роҳ намегардад. Вақте ки ман ба ширкатҳои худ кор мекунам, он гоҳ ҳаракат мекунам, ки сармоягузории ман то ба як сол аст. Вале вақте ки ман бо моликияти ғайриманқул сарукор дорам, он гоҳ аз хурд сар карда, ба шароит нигоҳ карда, онро бо бинои иншоотҳои калон қимат иваз кардан мегирам, зеро андози ин гуна моликиятҳои калонҳаҷмро ба давраи дароз тақсим карда додан лозим ва ин моликият сол ба сол нархаш ҳам баланд рафтан мегирад, яъне нархаш боло меравад. Асосан ман ҳаракат мекунам, ки моликияти ғайриманқулро то 7 сол нигоҳ дорам. Дар вақти хизмат ва кор дар ширкати Ксерокс ман аз рӯи гуфтаи падари сарватмандам амал намуда, корро бас накарда, якбора ба тиҷорати шахсӣ ҳам як баробарӣ машғул мешудам. Аз ҳисоби ҳарчи зиёд кардани саҳмияҳои ширкатҳои худ ва хариду фурӯши моликияти ғайриманқул ман дороиҳамро, яъне шумораи активҳоямро хеле зиёд кардан мегирифтам. Падари сарватмандам ҳамеша афзалияти босаводии молиявиро, донистани муомилоти молиро, пулию молиро таъкид мекард. Баъди он ки ман ба нозукиҳои муҳосибот нағз шинос шудам ва таҷрибаи хуби моливӣ пайдо намудам ва акнун ки таҳлили амиқи сармоягузориро пурра омӯхта будам, ман бо дилпурии ба худам пур ширкати худро сохта тавонистам. Таҷрибаи худро ба ҳисоб гирифта, ҳаминро гуфтаниам зарур аст, ки баъзеҳо кори дуруст пайдо карда наметавонанд ва фикр мекунанд, ки ташкили ширкат роҳи халосӣ аст, вале имконияти пурра бобарору гаштани шудани ин ширкат хеле кам аст. Аз 10 нӯ тои ширкатҳои навташкилшуда то 5 сол кор бурда метавонанд ё ин ки корро бас мекунанд. Барои ҳамин ҳам ман таклиф мекунам, ки ҳар шахсе, ки ширкати хусусӣ кушоданист, дар аввали тиҷораташ кори пештараашро ҳам бояд напартояд, давом диҳад. Вақте ки ман ташкили тиҷорати хусусӣ мегӯям, ин маънои онро дорад, ки ман дар назар ташкил ва нигоҳ доштан ва зиёд намудани сутуни активҳоро дар назар дорам, сутуни дороиҳоро. Агар долларҳо омадан гиранд, онҳоро дуруст истифода баред, онҳоро ба худ шарик гиред, вале долларҳо ба шумо давом ва ҳамин долларҳо ба шумо давоми 24 соат дар як шабонарӯз хизмат мекунанд ва агар оқилона кор баред, оқилона онҳоро истифода баред, барои наслҳои зиёди шумо онҳо хизмат мекунанд. Бо баробари зиёд шудани даромаднокии баъзеҳо ва харидани чизҳои қиматбаҳо. Барои худашону аҳли хонадонашон сар мекунанд. Ҳаминро қайд кардан лозим аст, ки сарватмандон ин корҳоро, яъне харидани ашёҳои қиматбаҳою дигар чизҳои зарурро дар охираш мекунанд, вале фақирон ва миёнҳолон одатан аз ҳамин сар мекунанд. Онҳо пули зиёдро дида ба харидани биноҳои калон, зару зеварҳо, киштиҳо сар мекунанд, зеро онҳо мехоҳанд, ки ба чашми мардум, ба чашми дигарон монанди сарватмандон намоён гарданд, вале бадтар мефаҳманд, ки то ба гӯшҳояшон ба қарз ғӯтиданд. Сарватмандони оқилу доно бошанд, аввал миқдори активҳо, дороиҳояшонро, ки фоидаи хуб меоранд, зиёд кардан мегиранд. Ана баъд аз ҳисоби фоидаи ҳамонҳо чизҳои қиматбаҳоро мехаранд. Масалан, вақте ки ману ҳамсарам аз бинои иҷораи хонаҳои бисёр ҳуҷрагиамон, ки фоида овардан гирифт, аз ҳисоби ин фоида ҳамсарам ба худаш автомашини Мерседес харидорӣ кард. Гарчанде барои ин кор вай 3-4 сол пештар ҳам интизорӣ кашад ҳам, вале аз ин харид вай ягон тарсу ҳаросе албатта надошт, зеро ки ин Мерседесро ба вай хонаҳои бисёрошонаи мо аз ҳисоби фоидаашон дода буданд. Ин подоши арзандае барои сармоягузории дурусту оқилонаи ҳамсарам буд ва ҳамсарам исбот намуд, ки вай ба роҳи дуруст рафта истодааст ва тоҷири бобарору муваффақ мебошад. Вале афсӯс, ки баъзеҳо ба қарз мошин мегиранд, ки ин тамоман нодуруст аст. Ана акнун ки шумо сармоягузории дурустро фаҳмидед ва омӯхтед, инак вақти донистани сирру асрори асосии сарватмандӣ расид. Ана бо сабаби ҳамин асрор ҳам сарватмандон боз ҳам сарватмандтар мешаванд. Қисми 4, дарси чорум. Таърихи андоз аз даромад ва имкониятҳои ширкатҳо. Агар оддитар карда гӯем, ана дар ҳамин бозӣ падари сарватмандам хеле моҳирона ва хеле оқилона ширкатҳоро истифода карда метавонид. Дар хотирам ҳаст, ки дар мактабамон ба мо дар бораи Робин Гуд нақл мекарданд. Муаллимон дар бораи он ки чӣ тавр Робин Гуд аз бойҳо пулҳоро гирифта ва фақирон тақсим карда медод, хеле ба ваҷд онро нақл мекард ва мо онро гӯш мекардем. Вале падари сарватмандам бошад Робин Гудро қаҳрамон ҳисоб намекард ва ӯ вале вай ӯро фиребгар меномид. Имрӯзҳо ҳам ҳамин тавр монанди Робин Гудҳои ин замона давомдиҳандагонаш ҳастанд. Онҳо таклиф мекунанд, ки сарватмандон бояд зиёдтар андоз супуранд. Қисми асосии андозро миёнҳолон месупуранд. Акнун мо бояд таърихи пайдоиши андозро дида бароем. Падари фақирам мутахассиси таърихи маориф буд, вале падари сарватмандам бошад коршиноси таърихи андозҳо буд. Падари сарватманд ба ману Майк фаҳмонда буд, ки аввалҳо дар Англия ва Америка андоз аз даромад умуман набуд. Баъзан маблағ ҷамъкуниҳо шуда меистод. Шоҳ ва ё президент ба ҳама халқ муроҷиат намуда хоҳиш мекард, ки ҳама қадри имкон ба ҷои даркорӣ маблағ супуранд. Дар Англия андоз аз даромад аз соли 1799 то соли 1816 барои маблағгузории давраи ҷанги Наполеон ва дар Америка бошад солҳои 1861 то соли 1865 барои ҷанги шаҳрвандӣ гирифта мешуд. Дар Англия аз соли 1874 андоз ба моликият ва даромади шаҳрвандон доимӣ карда шуд. Дар Америка бошад аз соли 1913 бо қарори тағйироти 16-ум ба конститутсия андоз аз даромад доимӣ карда шудааст. Борҳо америкоиҳо бар зидди андозҳо баромаданд, гирдиҳамоиҳо карданд. Ҳам барои Англия ва ҳам барои Америка вақти зиёде лозим шуд, ки то ки ба мардум зарурати андозҳоро дуруст карда фаҳмонда диҳанд. Дар аввал ин андозҳо фақат аз сарватмандон гирифта мешуду халос. Ана ба ҳамин падари сарватманд ишора карда мегуфт, ки ба фақирон ва миёнҳолон мефаҳмонданд, ки ин андоз барои ҷазо додани сарватмандон аст ва бо ҳамин андоз бо розигии онҳо қабул карда шуда буд. Вале ин андоз аз ҳама зиёд ба миёнҳолон ва фақирон зарбаҳои калон мезанад. Аз ҳамон давра давлат аз ин кор иштиҳояшро калон карда гирифт. Мо бо падари ту дар ду тарафҳои зидди ҳам қарор дорем. Падари ту корманди давлат, ман бошам капиталист мебошам. Вай кормандонро ба кор гирифта пули давлатро сарф мекунад. Ҳар чӣ қадар зиёдтар кор кунад бошад, сарфаш зиёдтар шудан мегирад. Дар ширкати ман бошад баръакс, ман ба кормандони хеле кам кор мекунам ва хароҷотам ҳам хеле кам аст. Ана барои ҳамин ман чӣ қадаре ки кормандони давлатӣ зиёд шудан гиранд, ҳамон қадар бояд андозҳо зиёд кардан лозим аст. Падари фақирам боварӣ дошт, ки давлат ба мардумаш ёрӣ мерасонад. Вай хеле ҳам Ҷон Кеннедиро дӯст медошт ва бо як ҳарорат дар бораи корпуси сулҳ гап мезад. Ин як ташкилоте буд, ки хоҳишмандонро ба кор ба давлатҳои нав тараққӣ карда истода мефиристод. Вай ба модарам барои ин ташкилот кор мекард ва барои ба Малайзия, Таиланд ва Филиппин фиристодани хоҳишмандонро тайёр мекард. Ҳанӯз аз синни 10-солагӣ ман дар хотир дорам, ки аз падари сарватмандам ҳамеша кормандони давлатро гурӯҳи танбалону хазинадӯст меномид. Аммо падари фақирам бошад сарватмандонро қаллобони хасис меномид ва мегуфт, ки онҳоро маҷбур кардан лозим аст, ки то ки зиёдтар ба давлат андоз супуранд. Гапи ҳар ду падарам ҳам аз баъзе ҷиҳатҳо ҳақ буд. Ана барои ҳамин ҳам барои ман хеле душвор буд, зеро ман дар назди яке аз сарватмандони бузург кор мекардаму бегоҳӣ ба назди падари фақирам бармегаштам. Фаҳмидан осон набуд, ки ба кадоме аз онҳо бовар кунам. Агар таърихи андозҳоро дида бароем, маълум мешавад, ки андоз дар аввал барои сарватмандон ташкил карда шуда буданд, вале баъдтар иштиҳои давлат калонтар шудан гирифт ва андозро ба миёнҳолон ҳам ҷорӣ карданд. Сарватмандон бошанд роҳи аз ҳисоби андоз боз ҳам бойтар шуданро ёфта гирифтанд, зеро онҳо ҳам қоидаҳои худро медонистанд. Онҳо ширкатҳоро, корпоратсияҳоро фикр карда баромаданд. Донистани тарафҳои махсус, ки ин корхонаҳо хеле афзалиятҳои зиёде барои сарватмандон дорад. Маро ки ду падар, падари сарватманд ва падари фақир, таълим дода буданд, ман ба зудӣ фаҳмида тавонистам, ки рафтори падари сарватмандам дурусту ҳаққонӣ аст. Фақирон ва миёнҳолон, ки маълумоти молиявии дуруст надоранд, аз ҳамин сабаб ҳам қисми зиёди андозро миёнаҳолон месупуранд. Сарватмандон хеле ба осонӣ ҳам ин маълумотдоронро фиреб доданд. Сабаби асосиш он буд, ки онҳо мазмуну моҳияти пул ва муомилоти молиявиро хеле ба хубӣ фаҳмида дарк карда тавонистанд ва онро истифода карда метавонистанд. Вақте ки андоз ҷорӣ карда шуд, аз ин ба кисаи давлат маблағҳои зиёде ворид шудан гирифт. Аз ин ҳама розӣ буданд. Аз ин ҳисоб коркунони давлатӣ, сарватмандон баҳра мебурданд. Коркунон нафақаҳо ва маошҳо мегирифтанд ва сарватмандон бошанд аз ҳисоби кори корхонаю ташкилотҳояшон, ки супоришҳои давлатро иҷро мекарданд, боз фоида медиданд. Бо мурури замон бинобар зиёд шудани хароҷотҳо талабот ба пул зиёд мешавад ва акнун андозро ба миёнҳолону фақирон низ маҷбур карданд, то ки онҳо низ андоз супуранд. Сарватмандон боз роҳи халосӣ аз андозҳоро кофта ёфта баромаданд. Онҳо ба ҳуҷҷатҳои оиди сохтани корпоратсия роҳи наҷоти худро ёфта тавонистанд. Мувофиқи қонун акнун ставкаи андоз барои корпоратсия хеле паст нишон дода шуда буд. Ин муборизаи шадид байни бойҳо ва фақирон садҳо сол инҷониб давом дорад. Асосии кор он аст, ки ҳама вақт онҳое бохт мекунанд, ки қоидаҳою қонунҳои муомилоти пулиро нағз намефаҳманд, намедонанд. Яъне ин коргарон, ки ба фоидаи дигарон заҳмат мекашанд. Ана барои ҳамин ҳам ман ҳар вақте бинам, ки волидон ба фарзандонашон мегӯянд, ки нағз хону ягон кори хубро соҳиб шав, ман хеле ранҷ мекашам. Охир дониши хуб бошад, кори дуруст бошад, вале дониши молиявӣ набошад, пас аз ин ҳоли ӯ беҳтар намешавад. Имрӯзҳо оилаи миёнҳоли америкоиҳоро барои пурра соф кардани андозҳо бояд аз 5 то 6 моҳ кор кунанд. Ба фикрам, ин хеле зиёд аст. Ҳар чӣ қадар зиёдтар кор кунанд, ҳамон қадар зиёдтар андоз супоридан мегиранд. Сарватмандон ҳамеша аз пайи кам кардани супоридани андозҳо мебошанд. Онҳо ҳуқуқшиносу муҳосибони кордонро ба кор даъват мекунанд. Онҳо пул доранд, хоҳиш доранд ва метавонанд ба худ роҳҳои заруриро пайдо кунанд ва бо он роҳҳо роҳ раванд. Онҳо аз корҳои дасташон меомадагӣ истифода бурда метавонанд ба сиёсатмадорон, мансабдоронро ба дигар кардани қоиду қонунҳо розӣ кунонанд. Кодекси андози Штатҳои Муттаҳидаи Америка имкон медиҳад, ки бо роҳҳои гуногун андозҳо кам карда шавад. Ин ба ҳама маълум аст, вале аз он зиёдтар сарватмандон истифода мебаранд ва корбаст мекунанд. Масалан, дар Кодекси андози Штатҳои Муттаҳидаи Америка дар боби 1031 ба фурӯшанда иҷозат дода мешавад, ки супоридани андози аз фоидаро, ки аз фурӯши моликияти ғайриманқул мавқуф ба даст меорад, мавқуф гузорад, яъне то ба иваз намудани он бо гаронбаҳотараш, яъне қиматаш баландтараш, ки сарватмандон то гирифтани моликияти дигари ғайриманқул муваққатан андоз намесупоранд. Миёнаҳолон ва фақироне, ки моликияти ғайриманқулӣ надоранд, аз ин роҳҳо бенасибанд. Ман хеле хуб медонам, ки чӣ хел кормандони андоз ба зӯрӣ, ба дуғу даранг бо сари бечора мардум ҳатто андозҳои баландшударо маҷбуран бор мекунанд, вале аз имтиёзҳо ҳеҷ кадом миёнҳолон истифода намебаранд, зеро онҳо аз кормандони андоз метарсанд. Ҳатто падари фақирам, ки маълумоти хеле баланди олӣ дошт, бо ҳамон гуфти коргарони андоз розӣ буд. Фақат падари сарватманд бо роҳи ташкили ширкатҳо оқилона рафтор мекард. Ман бисёр вақт ҳамон вохӯрии аввалине, ки падари сарватманд маро маҷбур карда буд, ки ӯро мунтазир шавам, зеро ӯ фаҳмонда намешуд, ки ҳама қувват ва қудрат ва ҳукумат ва дар боигарӣ, дар сарватмандӣ аст. Ва мани 9сола инро бадтар дарк намуда фаҳмида будам. Вай хеле мехост, ки ман ҳам аз ӯ ибрат гирам ва ҳамин хел шуданро орзу кунам. Вай борҳо ба ман фаҳмонда буд, ки пул ин қудрат, ин қувва аст, ин қувваи бузурге аст ва фақат онро нигоҳ дошта тавонистан ва зиёд кардан фақат бо роҳи хубӣ аз худ кардани донишҳои молиявӣ, донистани пул мумкин асту халос. Вақте ки шахс дониши зарурӣ надорад, ӯ зарбаҳои зиёд мехӯрад. Падари сарватманд ба ману Майк борҳо фаҳмонда буд, ки душмани асосии шумо сардоратон ё ин ки хоҷаинҳоятон набуда, балки корманди андоз аст, ки ҳама вақт мекушад, бо гардани ҳаракат мекунад, ки ба гардани шумо зиёдтар андозро бандад, бор кунад. Агар ки шумо дониши дурусти молиявӣ надошта бошед ва фаҳмида натавонед ва ба ӯ имкон диҳед, он гоҳ вай хоҳишашро иҷро мекунад. Барои он ки пул барои шумо кор кунад, на шумо барои пул. Шумо бояд қоидаю қонунҳои пулро омӯзед, муомилоти молиявиро ёд гиред. Барои пул кор карда шумо хизматгори корфармоҳо мешавед, вале вақте ки пул барои шумо кор кунад, он гоҳ қувваи қудрат дар дасти шумо мешавад. Шахси бемаълумот дурусти молиявӣ надоштаро тарсонидан хеле осон аст. Падари сарватманд мегуфт, агар ақлро хуб корфармоӣ, он гоҳ камтар зарба мехӯрӣ. Вай ҳамин қоидаҳоро хеле хуб аз худ карда буд, зеро мегуфт, ки агар ту аниқ донӣ, ки ту ҳаққӣ, ту он гоҳ натарсида ҷавоби лозимӣ дода метавонӣ. Ва ҳатто ба Робин Гуд ҳам, ман ҳам агар Коркуни ягон ширкат мешудам, он гоҳ ҳамин гови ҷӯшоӣ бояд фақат шир дода хизмат кардан лозим буд. Вале падари сарватманд таълим медод, ки ту бояд соҳиби ширкати корхона шавӣ, сармоягузор шавӣ. Вай дар 15-16 солагӣ аллакай ман медонистам, ки ман қарори қатъӣ қабул намудам, ки бо роҳи ба ман нишондодаю омӯзондаи падари фақирам намеравам. Ин қарор ҳаёти манро ба куллӣ дигар сохт. Наздикиҳои 30-солагиам ман суханҳои падари сарватмандро ба ёд оварда, аз маънии аслии онҳо бохабар мешудам. Баъди хизмати ҳарбӣ ман ба ширкати Ксерокс ба кор омадам. Ман хуб кор карда, пули нақд мегирифтам, вале маблағи пардохтҳо, андозҳо ҳам хеле калон буданд. Ман аз таҳти дил кор мекардам ва вазифаи баландтареро соҳиб шуданӣ, маошамро низ зиёд карданӣ мешудам. Аммо ҳамеша суханҳои падари сарватмандам дар гӯшам садо медоданд, ки мегуфт: «Ту барои он ки кор мекунӣ, ки ту онҳоро, соҳибони корфарморо, сарватманд мекунӣ». Соли 1974 дар ширкати Ксерокс кор карда истода, якбора ман тиҷорати хусусии шахсии худамро оғоз кардам. Дар қатори активҳои ман, дар қатори дороиҳои ман якчанд пунктҳои илова шуданд ва ман аз пайи зиёд намудани активҳо, дороиҳо шуда пай бурдам, ки чӣ тавр падари сарватмандам ба ман чӣ хел маслиҳатҳои гаронбаҳо дода будааст ва онро ман хеле дуруст фаҳмида тавонистам. Вақте ки ман тиҷорати худро сар кардам, дар ҷои асосии корам низ корҳоям хуб буданд ва ман аз ҳисоби маблағҳои зиёдатиам активҳо, дороиҳои навро харидорӣ мекардам. Ҳар чӣ қадар мошинҳои нусхабардорӣ фурӯхта тавонам, зиёдтар даромад мегирифтам. Соли 1978 ман аллакай ба қатори панҷнафарии пеш гузашта будам. Баъди 3 соли дигар ширкате, ки ман ташкил карда будам, ба ман фоидаҳои хеле калонтареро овардан гирифт, ки ин аз даромади ман аз ҳисоби ширкати Ксерокс ба даст оварда истодаам хеле зиёд буд. Пандҳои гаронбаҳои падари сарватмандам ба ман кор медоданд ва ман бадтар, ман аз ҳисоби фоидаи корам ба худ автомашини Порше харидам. Ҳар як доллари дар қатори активҳо, дороиҳо гузоштаи ман ба ман хизмат мекарданду ба ман пул фоида меоварданд. Аз маслиҳатҳои падари сарватманд истифода бурда, ман аз доми каломушҳо гузашта тавонистам, ба осонӣ баромадам ва ки асосан сабаби асосиаш доништи дурусти молиявӣ ва омӯзиши дурусти пулу масъалаҳои молиявӣ ва сармоягузорӣ аниқ мебошад. Акнун ман ба дигарон инро меомӯзонам. Ман ба онҳо мефаҳмонам, ки дониши дурусти молиявӣ аз ҳисоби дониши хубе доштан дар соҳаи муҳосибот, сармоягузорӣ, донистану омӯхтани бозорҳо ва донистани қонунҳо иборат аст. Муҳосибот ин асоси саводнокии молиявӣ мебошад. Яъне якум, муҳосибот яъне ин хонда фаҳмида тавонистани ҳамаи ҳуҷҷатҳои молиявӣ, ки тарафҳои мусбию манфии ҳама гуна тиҷоратро, ҳама амалиётро, ҳама гуна корро мефаҳмонанд. Дуюм, сармоягузорӣ ин илми дуруст дар бораи он ки пул чӣ хел пул меорад. Сеюм, донистани бозорро, ин илми оиди талаботу таклифоти бозор мебошад, яъне оё ба ҳамаи соҳаҳое, ки маблағгузорӣ карда мешавад, дурустанд. Чорум, шахсе, ки аз қонунҳо бохабар аст, яъне қоидаву қонунҳои андозро медонад ва аз имтиёзҳо ба хубӣ истифода карда метавонад, боигариҳои калонеро соҳиб мегардад. Имтиёзҳои андозбандӣ: барои ширкатҳо имтиёзҳои зиёде пешниҳод карда шудааст, ки коргарони кироя онҳоро, ин хела имтиёзҳоро надоранд. Коргарони кироя кор мекунанд, маош мегиранд, аз ҳисоби маошашон андозҳо месупоранд, баъд аз боқимондааш зиндагиашонро бояд пеш баранд. Ширкат бошад, кор мекунад, хароҷот мекунад ва аз боқӣ мондааш андоз месупорад. Вақте ки шахс соҳиби ширкат бошад, ҳамаи хароҷотҳои автомошинаш, суғурта, таъмири хонааш ва ҳатто хароҷотҳои тарабхонаҳояшро аз ҳисоби ширкаташ месупорад ва ин қонунӣ мебошад. Ҳимоя аз даъвои ҳуқуқӣ. Агар шумо соҳиби ягон ширкат бошед, тезтар аз фоидаҳо ва ҳимояҳои он бохабар шавед. Дар ин бора китобҳои зиёде навишта шудааст ва бартариҳояш пурра нишон дода шудааст. Вале алоҳида мехоҳам, ки китоби Гаретта Саттон, ки ба шумо тафсилоти пурра медиҳад, мутолиа намоед, аз он истифода кунед. Агар шумо хоҳед, ки соҳиби боигариҳои калон бошед, пас дониши молиявиатонро дуруст омӯзед. Дар хотима, роҳбарони ширкатҳои бузург: якум, пул кор мекунанд, дуюм, пул сарф мекунанд, сеюм, андоз месупоранд. Коргароне ки дар ин ширкатҳо кор мекунанд, якум, маош мегиранд, дуюм, андоз месупоранд, сеюм, хароҷот мекунанд. Ҳар вақте ки шумо ба кори молиявии худ сар кардед, мо ба шумо тавсия медиҳем, ки шумо бояд аз ҳимоя ва бехатарии тиҷоратро омӯхтанатон шарт ва зарур мебошад. Қисми 5, дарси 5. Сарватмандон пул ихтироъ мекунанд. Дар ҳаёт баъзан ба боло оқилон нею далерон мебаранд. Шаби гузашта ман хостам, ки аз китобнависӣ истироҳат кунам ва фароғат кунам ва аз телевизион барномае дар бораи зиндагии як ҷавон Александр Грея Беллро тамошо кардам. Вақте ки вай телефони навро ихтироъ карда, талабот ба ин телефон хеле калон шуд ва барои ин ширкати калоне лозим шуд. Билл ба ширкати калони Вестер Юнион омада хоҳиш кард, ки патентро ҳамроҳи ширкатчаи хурдаш ба ивази 100 000 доллар харидорӣ кунанд. Президенти Вестер Юнион инро хандаовар шуморду рад кард. Баъд чӣ шуд, аксарият ҳама медонанд. Дар натиҷа ширкати калони миллиарддолларии АТТ ташкил ёфт. Баъди ин барномаи хабарҳо пахш шуд. Он ҷо дар бораи ихтисоркунии кормандони як корхона нишон дода шуда буд. Ҳамаи кормандон аз ин кори роҳбарияти корхонаашон оташин шуда, ихтисоркуниро ноадолатона меҳисобиданд. Як корманди 45сола ҳамсар ва ду фарзандашро оварда ба пеши сардораш даромаданӣ мешуд. Мехост, ки онҳо қарорашонро бекор кунанд, зеро ба қарибӣ вай хона харида буд. Ин наворҳо маро ба фикрҳои зиёде водор кард. Ман аз соли 1984 ин ҷониб дарс мегӯям ва таҷрибаи калоне пайдо кардам ва масъалаҳои доғи рӯзро эътибор гирифтан лозим аст. Ман ба ҳазорҳо шахсон дарс гуфта мефаҳмонам. Мебинам, ки як мушкилотро мебинам: аксарият шахсон истеъдоди нодиру нотакрор доранд, вале ба худ боварӣ надоранд. Онҳо тарсу ҳарос доранд. Баъди хатми мактаби донишгоҳҳо мо мефаҳмем, ки дар ин замона баҳоҳои аъло ва дониши дипломи аъло дар ҳаёт чизи асосӣ набудааст. Оиди ин масъала баъзеҳо шуҷоат, далерӣ, матонат, чусту чолокӣ низ хеле зарур аст. Ана ҳамин чизҳо ояндаи шахсро муайян мекунанд. Дар дохили ҳар яки мо фикрҳои далеронаю мардонагӣ ҳаст, вале дар дигар тарафи вай айнан муқобили ҳамин хислатҳо, ки аз тарсу ҳарос барои ба зону истодан ҳатто тайёранд. Дар давраҳои хизмат дар Ветнам ман ба ҳардуи ин хислатҳо хеле аз наздик шинос шуда будам, вале вақте ки ман омӯзгор шудам, фаҳмидам, ки барои нобиға шудани шахс тарсу ҳароси зиёд ва нобоварӣ ба худаш мебошад. Ман ҳама вақт ба онҳое, ки медонанд, вале гуфтан наметавонанд, хеле раҳмам меояд. Ана барои ҳамин ҳам дар зиндагӣ баъзан шахсоне боло мебаранд, ки на онҳое, ки доноянду оқиланд, балки онҳоянд, ки далеранду шуҷоанд. Дар дарсҳоям ман аз шогирдон хоҳиш мекунам, ки нотарсию далериро пеша кунанд, ба пеш раванд. Баъзан аз ман мепурсанд, ки оё эҳтиёт кардан шарт нест ё ин ки дониши молиявӣ чӣ лозим. Ва ман ҷавоб медиҳам, ки барои он ки имкониятҳои зиёдеро соҳиб гардед. Ояндаи наздик ҷавонони чун Александр Грэм Белл ва ҳазорҳо Билл Гейтсҳои нав ба дунё меоянд ва ҳамчунин ширкатҳои бонуфузу бобарору Микрософтҳо ташкил мешаванд. Вале барои чӣ ба шумо омӯхтани донишҳои молиявӣ яққу айқу хеле зарур аст? Ба ин савол ба ғайр аз худатон дигар шахсе ҷавоб дода наметавонад. Ман ҳамавақт тарафдори дигаргуниҳои наву навтарин мебошам. Ман фикр мекунам, ки беҳтараш миллионҳо доллар кор кунӣ, аз он ки диққат шуда бекор нишастан. Мо дар давраи дигаргуниҳои калоне зиндагонӣ кардистодем, ки таърихашро инсоният ҳатто намедонист. Баъд аз чандин солҳо одамон ба таърих нигоҳ карда мегӯянд, ки аҷаб давраи аҷоибе будааст. Ин давраи мавти сохти кӯҳна ва тавлиди наву навгониҳои зиёд аст. 300 сол пеш асосан боигарӣ ин замин буд. Рафта рафта сарчашмаи боигарии саноат гардид ва Америка ҳамчун давлати саноатӣ пешрафт ва тараққӣ кард. Сарватмандтарин шахсон асосан саноатдорон, саноатчиён буданд. Имрӯзҳо бошад, сарчашмаи боигарӣ ин иттилоот мебошад ва дар сафи пеши сарватмандон онҳое меистанд, ки аз ин иттилооти навтарин бохабаранд, зеро иттилооти замони имрӯзаро суръати паҳншавиаш ҳатто аз суръати рӯшноӣ низ хеле пеш меистад. Ин боигарии навро дар паси девор ё ки ягон ҷой пинҳон карда намешавад. Ана ҳамин хел рӯз ба рӯз шумораи миллиардерҳо хеле зиёд шудан мегирад, вале баъзеҳо аз ҳаёт хеле оқиб мондаанд. Онҳо аз ин навигариҳои нави илму техника розӣ нестанд. Онҳо ҳамон фикру ақидаҳои кӯҳнаи худро дуруст шуморида фаҳмидан ҳам намехоҳанд, ки он активҳо, он дороиҳо, ки онҳо доштанд, акнун замони имрӯза пассив шудааст. Боре вақте ки ман ба бозии рӯистолии ҷараёни пулӣ, ки худам онро тартиб дода будам ва барои фаҳмонидан ба шогирдонам бисёр осон буд, дарс мегуфтам, яке аз шогирдони ман дугонаи худро, ки ба наздикӣ бо сабабҳои молиявӣ аз ҳамсараш ҷудо шуда буд, ба дарси мо гирифта овард. Ин бозии тартибдодии ман ба шунавандагон хеле оддӣ карда нишон медиҳад, ки пул чӣ хел кор мекунад. Дар ин бозӣ онҳо мефаҳманд, ки сарватманд мешаванд ба шарте ки агар даромади активро, дороиро назар ба хароҷот зиёдтар кунанд. Ба баъзеҳо ин бозӣ маъқул нест, вале ба баъзе дигарон бисёр ҳам маъқул мебошад. Сеюмиҳо бошанд, умуман ҳеҷ чизро намефаҳманд. Дугонаи шогирдам дар ин бозӣ аввал нафаҳмида меистод, вале баъди каме ба маънию мазмуни он сарфаҳм рафт ва ба вай дугонааш бо ҳам вобаста будани ҳисоботи молиявӣ ва ҷараёни пулиро фаҳмонда дод. Ӯ, ки аз хурдӣ фанни математикаро бад медид, ва баъди чанде ба маъною мазмуни ин масъала сарфаҳм рафт. Баъди дарс дугонааш ба назди ман омада арз кард, ки вай ба ин дарс омада хоҳиши ягон чиз омӯхтанӣ буд, вале соатро беҳуда ба як бозии беҳуда гузаронд, вақташро беҳуда сарф кард. Вай талаб кард, ки пулашро баргардонда диҳем. Пулро гирифта норозиёна рафт. Аз соли 1984 сар карда ман миллионҳо доллар кор кардан сар кардам. Ман худам лексияҳоро хеле бад мебинам ва ба ман маъқул набуд. Аз соли 1984 сар карда ман барои омӯзондани шогирдонам роҳи навӣ бо ёрии бозиҳо ё ин ки саҳначаҳои зиндагӣ ба зиндагӣ монанд омӯзонданро сар кардам ва то имрӯз онро ҳамин хел давом додистодам. Ман ба ҳар як шогирд алоҳида вазифа дода роҳи ҳалли онро ҳамроҳ меёбем. Ҳамон дугонаи шогирдам бадтар, хеле бадтар ба ман телефон карда узр хост ва гуфт, ки дар ҳақиқат ҳамон бозие, ки дар дарсе ки иштирок дошта буд, ба ҳаёташ хеле монанд шудааст ва фикр мекардааст, ки бояд занҳо кору бори хонаро кунанд ва оиди масъалаҳои молиявию пулӣ бошад, бояд мардҳо ҳал кунанд, вазифа доранд, ки онҳо омӯзанд. Ин бозии ҷараёни пулӣ барои аз ҳар лаҳзаҳои зиндагӣ роҳи дурусти ҳаётӣ, роҳи дурусти лозимиро ёфтан мадад мекунад. Онҳое ки дар ин бозӣ бурд мекунанд, ки дониши молиявии чуқур доранд, хуб донанд, медонанд ва мефаҳманд. Ҳамчунин дар ин бозӣ одамон соҳиби пулҳои калон мешаванд, вале намедонанд, ки онро чӣ тавр, ба куҷо истифода баранд ва чӣ тавр сарф кунанд. Ман дӯсте дорам, ки дар синфҳои болоӣ ҳамроҳ хонда будем. Вай ҳозир дар 3 ҷой кор мекунад. 20 сол пештар вай аз ҳама шахси бою бадавлат байни ҳамсинфонамон буд, вале ба қарибӣ ҳамон корхонаи найшакаррасонро, ки дар он ҷо вай мутахассис шуда кор мекард, бастанд ва аз ин рафиқи мо ба дигар кор даромад. Акнун мутахассиси дараҷаи олӣ будани вай дар дигар ҷойҳо ба кор намеомад ва ба вай маҷбур буд, ки дар 3 ҷой кор кунад. Дар байни шогирдон шахсоне ҳастанд, ки шикоят мекунанд, ки ба онҳо карточкаҳои мувофиқ намеояд ва онҳо даст пеш гирифта хомӯш мешинанд. Дар ҳаёт ҳам ҳамин хел шахсоне ҳастанд, ки лаҳзаҳои мувофиқро интизор кашида, интизорӣ мекашанду поида меистанд. Баъзе дигарон бошанд, дар бозӣ ба карточкаҳои хуб бозӣ карда ба шароити хубтар мегарданд, вале онҳо маблағ надоранд. Айнан дар ҳаёт ҳам чунин шахсон ҳастанд, ки ба онҳо омад мекунад, ба онҳо Худо медиҳад, онҳо муомилотҳои хубро имкон медиҳад ва онҳо чӣ ки маблағ надоранд, чӣ кор карданро намедонанд. Бисёриҳо ба лаҳзаҳои қулай, ки орзуяш мекарданд, дучор мешаванд, вале онҳо аз вазъият, аз имконият дуруст истифода бурда наметавонанд ва баъзе баъди як сол фаҳмида хеле пушаймон мешаванд, ки аз лаҳзаи хеле хуб, аз имконияти худодода пеш омада дуруст истифода карда натавонистаанд. Фикри дурусти молиявӣ ин ҳис карда тавонистани имконияту шароити қулай, ки ба шумо ҳамин имконияти ягон маблағро сарф кардан ояд. Шумо бояд ҳисси худро, фикру хаёлҳои худро дуруст истифода кунед, эҳсосотҳои худро идора кунед, ки кадом роҳро бояд интихоб кунед. Зеро пеши шумо вариантҳо, роҳҳои гуногун меистанд, аммо бисёриҳо чуқур фикру андеша намекунанд. Онҳо фақат роҳи зиёд кардан, роҳи қарз гирифтанро медонанду халос. Ана барои ҳамин ҳам бояд фаҳмишу ҳисси молиявӣ, фаҳмишҳои молиявӣ, донишҳои молиявиро тараққӣ додан зарур аст. Зеро бе ин ҳеҷ кор муваффақу ҳеҷ гоҳ муваффақу бобарор шудан намешавад. Ба мо бачаҳо, яъне ману Майк, падари сарватманд борҳо гуфта буд: пул ин чизи воқеӣ нест. Вай мегуфт: фақирон ва миёнҳолон барои пул кор мекунанд, вале сарватмандон пулро маҷбур мекунанд, ки барои онҳо кор кунад, ба онҳо пул биёрад. Пас пул чист? Ҳайрон шуда мепурсидем мо, ману Майк. Пул чизи асосӣ нест. Чизи асосӣ актив, сармоя, дороии пуриқтидор аст, ки ақлу фаҳми мост. Яъне активи аз ҳама пурқудраттарин, аз ҳама боигарии калонтарин, аз ҳама сарвати калонтарин ин ақлу фаҳму фаросати худи мост. Агар фаҳмишу фаросати дуруст дошта бошад, ақлашро назд кор фармояд, пас ҳамеша соҳиби сарвати калоне мешавад ва сарватманд мегардад. Вале ақли кам бошад, фақат фақирӣ меорад. Дар замони ҳозира, ки иттилоотӣ, баъзе корчалонҳо дар ҷои холӣ аз ҳисоби идеяҳои зарурӣ ва шартномаҳо соҳиби боигариҳои хеле калон мешаванд. Шумо аз онҳое, ки дар биржаҳо кор мекунанд, пурсед, баъд мефаҳмед, ки дар биржа баъзеҳо дар муддати чанд сония соҳиби миллионҳо доллар мегарданд. Дар биржаҳо бе иштироки пул савдо карда мешавад. Ягон кас пулро ба даст намегирад, намедорад ё ин ки намедиҳад. Ҳамааш аз рӯи шартнома ва розигии дутарафа. Баъзеҳо дар дигар ҷой истода бо воситаи телефон ва ё ин ки сигналҳо хариду фурӯш мекунанд. Масалан, тоҷире аз Лиссабон ба брокер мефармояд, ки аксия саҳмияҳоро дар Торонто бударо харидорӣ кунад ва баъди каме боз мефармояд, ки онро фурӯшад. Шумоёнро зарур аст, ки муомилоти дурусти молиявиро дурусттар ва хеле чуқур омӯзед. Ман ба ин муомилотҳои пули молиявӣ кор мекунам, зеро мехоҳам, ки ҳарчи тезтар пул кор кунам. Барои зарур будани пул не, барои он ки ин кор ба ман маъқул аст, яъне иштирок кардан дар ин бозиҳои калонҳаҷм тезкор дар ҷаҳон мебошад. Ман мехоҳам нақши худамро дар ин давраи таърихӣ гузорам, зеро ин ҷо ҳама корро бо қувваи мушакҳо нею, балки бо ақлу фаҳм иҷро карда мешавад. Ин хеле аҷоиб аст. Рости гап, камтар ваҳмноку хатарнок бошад ҳам, вале хеле шавқовару аҷоиб аст. Ман мехоҳам, ки онҳое аз онҳое бошам, ки далерона, нотарсона ба пеш мераванд. Ман асло намехоҳам, ки ҳамроҳи онҳое бошам, ки дар ақиб мондаанд ва ба ақиб мераванд ва дудилаву тарсончак ҳастанд. Мана мисоли оддии пулкоркунӣ. Дар аввалҳои солҳои 1990 шароити иқтисодии шаҳри Феникс, штати Аризона, ки ман он ҷо истиқомат мекардам, хеле паст буд. Ман дар телевизион барномаеро тамошо мекардам. Дар он ҷо мутахассиси оиди ба нақшагирии молиявӣ баромад карда, пешгӯиҳои хеле ғамангез кард. Дар охири намоиш вай маслиҳат дод, ки ҳарчи зиёдтар пул ҷамъ кунанд. Агар ҳар моҳ 10 долларӣ ҷамъ кунед, баъди 40 сол шумоён мултимиллионер мешавед, мегуфт вай. Албатта, ҳар моҳ ҷамъ кардани пул ин бояд бад нест ва бисёриҳо ин корро мекунанд, вале масъалаи дигар он аст, ки шахс дигар роҳҳои зиёд кардани пулро намебинад ва аз ҳаёт бехабар мемонда, оқиб мемонад. Ана барои ҳамин дар ҳамин шароити ҳамон рӯза, ки як қисмҳои пули ман пуламро дар биржа кор мекарданду як қисми дигарашонро ба хонаҳои бисёрошона банд карда будам ва пулҳои озоде ман надоштам. Дар шаҳр ҳама ба хонаю бинофурӯшӣ сар карда буданд ва ман онҳоро харидан гирифтам. Ману ҳамсарам ба ин кор зиёда аз 1 миллион сармоягузорӣ намудем. Ин давраи хеле хуби маблағгузориамон буд ва ман албатта дар ин кор бетараф набудам. Ҳамон биноҳое, ки 100 000 доллар арзиш доштанд, ба 75 000 фурӯхта мешуд ва ман ба ҷои ба кормандона моликияти ғайриманқул муроҷиат карда, ба идораи ҳуқуқу адлия муроҷиат намудам, зеро дар ин ҷо ҳамон хонаҳоро бо нархи 20 000 ва ҳатто арзонтар гирифтан мумкин буд. Ман аз дӯстам 2000 доллар қарз гирифта, ваъда додам, ки дар 3 моҳ бо 200 доллар иловагӣ 2300 доллар карда бармегардонам. Ин 2000 долларро ман ба банк ҳамчун взноси якуми хариди ипотекӣ ба банк супордам ва чекро ба ҳуқуқшинос додам. То он даме ки ин муомилаи мо дар шартномаҳо қайд шуда истода буд, ман ба газета эълон додам, ки ҳамин хел хонаи қиматбаҳо ҳамагӣ ба маблағи 60 000 доллар ба фурӯш гузошта шудааст. Баъди ин телефон умуман ором намегирифт. Ман аз байни хоҳишмандон рӯйхате тартиб додам. Баъди каме ки ҳуҷҷатҳо тахт шуданд ва ҳамон харидоронро таклиф кардам, ки омада хонаро бинанд. Ҳама дарҳол омада диданд ва дар 2 дақиқа хона савдо шуд. Ман аз онҳо 2500 барои ҳуҷҷатгузорӣ талаб кардам. Онҳо дарҳол доданд. Ман аввал 2250 долларро ба дӯстам, ки гирифта будам, додам ва хеле дӯстам хурсанд шуд. Ҳамчунин ҳуқуқшинос, харидори хона ва ман ҳам хеле хурсанд шудем. Ман ин хонаро ба 20 000 доллар харида, ба 60 000 доллар фурӯхта, 40 000 доллар фоидаи софи ман буд, ки дар 5 соат ба даст оварда тавонистам. Ана акнун ки шумоён қадамҳои аввалро барои саводнокшавии молиявӣ гузоштед, ман ба шумо маблағи калонро ба даст оварданро бо ин мисол нишон додам. Дар ин давраи пастравии бозор мо бо ҳамсарам якҷоя берун аз вақти корӣ шаш адад ҳаминхела муомилотҳоро иҷро карда, фоидаи хеле калоне гирифтем. Маблағҳои асосии мо ба моликияти ғайриманқул банд шуда буд ва бо ин восита, ҳамчунин шаш муомилаи бобарор, мо соҳиби 190 000 доллар шудем. Ин мисоли дуруст истифода бурда тавонистани донишу Ақлу фаҳму фаросат хиради молиявӣ аст. Ана ҳамин хел ман ба 2000, ки аз рафиқам гирифта будам, ин муомилотҳоро ба анҷом расондам. Дар ин додугирифти пулҳоямон умуман иштирок накардан, пул умуман иштирок накардааст. Бе иштироки пул ҳамаи онро гузаронем. Баъди чанд сол, вақте ки бозори моликияти ғайриманқул бардошта шуд ва боло рафт, боло рафтан гирифт, он биноҳоро, ки мо бо 60 000 доллар фурӯхта будем, акнун 110 000 доллар нарх доштанд. Акнун барои пурра намудани қатори активҳо, дороиҳо, мо боз дигар роҳҳоро мебинем. Ин кор мумкин нест, ин ғайриқонунӣ аст, шумо нодуруст мегӯед, мегӯянд баъзеҳо. Математика ин кор хеле оддӣ аст. Барои шумо донистани алгебра ё ин ки интегралу ҳосилаҳо лозим нест. Оиди ҳуҷҷатгузорӣ кормандони махсусе ҳастанд, ки ин ҷиҳатҳои ҳуқуқии молиявиашро дида, ҷобаҷо карда ҳал мекунанд. Ба ман ҳеҷ тоза кардани боми бино ё ин ки ҳоҷатхона зарур нест, зеро соҳибони пешина ин корҳоро мекунанд. Баъзан пулро сари вақт намесупоранд. Ҳамин хел ҳодисаҳо ҳам мешавад. Он гоҳ органҳои ҳуқуқ, судҳо ҳастанд. Вале ин муомилотҳоро кардан нишон медиҳад, ки агар донишу омӯзиши молиявӣ дуруст кор кунад, садҳо ҳазор доллар даромад кардан мумкин аст. Ин хела муомилотҳоро ҳама карда метавонанд ва дар ҳама ҷой, ҳатто бо маълумоти миёна ҳам аз ӯҳдаи ин корҳо мебарояд. Мана, худатон гӯш кунед: дар 30 соати корӣ 190 ҳазор доллар ба қатори активҳо, дороиҳо даромаданд, ки аз онҳо ягон сент ҳам андоз супорида нашудааст. Барои шумоён чӣ душвортар: зиёдтар кор кардан, 50% ба андозу пардохтҳо додан ё ин ки вақт сарф карда, ҳиссиётро, ҳиссиёти молиявиро корфармуда тавонистан, ақлу фаҳму фаросатро тараққӣ дода ва қувваи ақлу фаросат кор карда, қатораи активҳо, дороиҳоро зиёд кунед беҳтар аст? Албатта, ин мисоли овардашуда нишон медиҳад, ки чӣ хел ақли худро, фаҳму фаросати худро кор фармуда, аз чизи кам маблағи хеле калон ба даст оварда мешудааст. Асосаш бояд дониши мукаммали молиявӣ доштан ва онро истифода кардан. Ман бори дигар такрор мекунам, ки фаҳмиш ва ақлу идроки молиявӣ аз чор чиз ибтидо мегирад. Якум, муҳосибот, яъне саводнокии молиявии ҳамаи рақамҳои дар ҳисобот бударо хонда, фаҳмида, дуруст фаҳмидан тавонистан. Дуюм, сармоягузорӣ. Ин илм дар бораи чӣ тавр пул, роҳҳои пулро оварданаш мебошад. Сеюм, фаҳмидани бозор. Ин илм дар бораи талаботу таклифоти бозор. Чорум, қонунгузорӣ. Ин донистани қоидаву қонунҳои асосиро донистан зарур. Маслиҳатҳои ман ин ки бояд аз рӯи қоида бозӣ кардан зарур аст. Баъди чанд сол бозори молиявӣ, моликияти ғайриманқул аз нав ба болоравӣ сар кард. Ман баъзе чизҳоро фурӯхта, ба сайёҳати Перу, Норвегия, Малайзия ва Филиппин рафтам. Акнун мо дигар биноҳою иншоотҳо намехарем. Ман бошам бозори моликияти ғайриманқулро ҳамеша дар зери назорат қарор дорам, зеро активҳои харида мондаам, дороиҳои гирифтаам хеле зиёд шуданд, гирифтам ва ман мумкин охирҳои сол ба фурӯхтани моликияти ғайриманқули гирифта мондаам сар мекунам. Ба ҳамаи ин ман гуфтаниам, ки сармоягузорӣ бо имкониятҳояш пайдо мешавад ва гум мешавад. Дар бораи бозор шароит мусоид мешавад ва ё бад мешавад. Дунё ба мо ҳар рӯз имконияти беҳтар кардани ҳаётро медиҳад, вале бисёри вақтҳо мо онҳоро намебинем, намефаҳмем, ин имконияту фурсатҳои заруриро истифода карда наметавонем. Ҳар чӣ қадар дунё дигар шавад, ҳамон қадар барои шумо ва оилаатон имконият пайдо мешавад, ки истиқлолияти молиявии худро нигоҳ доред ва ба наслҳои ояндаатон ба пуррагӣ гузаронед. Албатта, барои ҳамаи ин саводнокии молиявӣ, ақлу фаҳму фаросати дуруст доштан лозим ва ман худам ҳамеша аз пайи омӯзиш ва хондан мебошам, барои он ки дар замони ҳозира тағйиротҳои бузурге ба амал омада истоданд. Дар бозор ҳам нархҳо тез-тез пасту баланд шуда истоданд ва ман ки саводи молиявиамро дар ин роҳ ба кор мебарам. Баъзеҳо дар ин давра ба зону истода аз сардоронашон илтиҷо мекунанд, ки онҳоро аз кор хориҷ накунанд, вале баъзе дигарҳо дар ин давра миллионҳо кор мекунанд, фоида мегиранд. Ман намехоҳам, ки маро ҳамчун худтаърифкун ҳисобанд ва ё барои реклама гӯё ин суханҳои ман бошад, вале ман дар асл мехоҳам, ки бо мисолҳои мушаххас фаҳмонда диҳам, то ки ба шунавандагон хеле фаҳмо бошад. Онҳо дурусттар бо мисолҳо фаҳманд ва аз пайи он шаванд, дурусттар истифодакунии онро омӯзанд. Ман асосан барои тараққиёти молиявӣ аз ду чиз истифода мебарам. Якум, аз моликияти ғайриманқул, дуюм, аз саҳмияҳо и ширкатҳои хурд. Моликияти ғайриманқул барои ман ин таҳкурсист, ин пойдевор аст ва баъзан нархи онҳо баланд мешавад ва ҳам даромади дилпурона меоранд. Саҳмияҳои ширкатҳои хурд бошанд, барои тезтар овардани маблағ хеле қулай мебошанд. Ман ба ҳеҷ кас маслиҳат намедиҳам, ки ҳамчун ман ба монанди ман амал кунанд, ба ҳамин роҳи рафтаи ман раванд, вале ба фикри ман барои пешравии молиявӣ асосан математики оддиро донистан зарур аст ва ақлу фаҳму фаросатро кор карда тавонистан, кор фармуда тавонистан шарти асосӣ аст. Мана 5 сабаб, ки ман мисолҳоро аз ҳаёти худам овардам. Якум, онҳо шунавандагонро рӯҳбаланд мекунанд. Дуюм, онҳо нишон медиҳанд, ки ин ҳама хеле осон, соддаю фаҳмост, ба шарте ки агар таҳкурсии ба қуввати молиявӣ дошта бошанд. Сеюм, онҳо нишон медиҳанд, ки ҳамин хел моликияти калонро ҳама ҳам ташкил карда метавонистанд. Чорум, онҳо шаҳодат медиҳанд, ки миллионҳо роҳҳои ба мақсад расидан, миллионҳо роҳҳои сарватмандшавӣ мавҷуд аст. Дар соли 1989 ман бо шалворчии спортӣ дар яке аз ноҳияҳои Портленд, штати Орион, ба давидан машғул будам. Ман байни хонаҳои зебои он ҷо медавидам. Дар бисёр хонаҳо эълони фурӯхта мешавад овезон буд. Дар назди яке аз ин хонаҳо, ки хоҷаин хеле кӯҳнатар менамуд, ман ба соҳибаш вохӯрда аз ӯ пурсидам: шумо ин хонаро ба чанд пул фурӯхтанед? Вай ҳам дарҳол аз ман пурсид, ки шумо чанд пул доданед, зеро як сол зиёд аст, ки касе нархи онро ҳатто напурсидааст. Ман хонаи ӯро дидан аз нархи соҳибаш гуфта $20,000 арзонтар харидам. Хона барои ба иҷора додан бисёр қулай буд. Ман ба соҳиби хона $5,000 пули нақд додам. Худам онро ба $45,000 харидам. Баъди як ҳафта соҳиби хонаро холӣ карда ба ман супорид ва ман ба иҷора ба профессори коллеҷи ҳамон шаҳр барои истиқомат супоридам. Аз ин ҳар моҳ ба киссаи ман $40,000 ҳар моҳ меомад. Баъди як сол нархи моликияти ғайриманқул хеле боло рафт ва ман ин хонаро ба $95,000 ба як навхонадорон, ки аз он хеле хурсанд буданд, фурӯхтам. Аз рӯи қонун фоидаи ман, ки аз $40,000 зиёд буд, ман беандозсупорӣ аз рӯи қоидаи 1031 ба он соҳиб шудам. Баъди як моҳ ман дар наздикии заводи Штел дар Бивертон, штати Ориона, як хонаи 12 ҳуҷрадорро ёфтам, ки соҳибонаш дар Германия зиндагонӣ мекарданд ва ягон маълумот оиди нарху навои биноҳои ин шаҳр надоштанд ва мехостанд, ки ҳарчи тезтар, зудтар ин биноро фурӯхта аз он халос шаванд. Ман ба онҳо $275,000 пешниҳод кардам. Онҳо ба ман барои $300,000 фурӯхтан розӣ шуданд. Ман ин хонаро харида 2 сол нигоҳ доштам ва онро бо нархи $495,000 фурӯхта ба ҷои он хонаи 30 ҳуҷрадорро аз Феникс, штати Ариона, харидорӣ кардам ва баъди чанд сол сармоягузоре аз Колорадо барои ин хона ба ман $1,200,000 пешниҳод кард. Ман бо ин мисолҳои овардан фаҳмондан мехоҳам, ки чӣ хел аз кам оҳиста ақлу фаросати молиявиро дуруст кор фармуда андохта зиёдтареро ба даст овардан мумкин будааст. Агар омӯхтан гиред, ақлу фаросати молиявии шумо зиёд шудан мегирад ва шумо албатта додугирифти бобарорро аз додугирифти бефоида фаҳмида метавонед. Ҳар чӣ қадар зиёдтар хонам, омӯзам, албатта чизи омӯхта шуданам хеле зиёд аст, ҳамон қадар зиёдтар пул кор мекунам, зеро ба мурури вақту замон аз рӯи таҷрибаи зиндагиам ақлу хирадам зиёдтар шудан мегирад. Мақсади фалсафаи ман он аст, ки бояд тухмии хушсифатро ба қатори активҳо, дороиҳо шинонда парвариш кардан лозим, то ки онҳо калон шуда бор оваранд, ҳосил диҳанд. Ин формули муваффақияту бобарорию сарватмандии ман аст. Имрӯзҳо ширкати мо соҳиби чандин моликияти ғайриманқул мебошад, ки арзиши онҳо садҳо миллион долларро ташкил медиҳанд. Ман бояд қайд кунам, ки ҳамаи ин садҳо миллионҳо аз сармоягузории 5-10 ҳазора сар шуда буд. Ҳамаи ин сармоягузориҳо хеле бобаророна буданд ва зеро аввалилаш дар давраи болоравии бозор карда шуда буданд. Ба ғайр аз ин, ба миқдори зиёд саҳмияҳо харидорӣ карда будем. Мо бо ҳамсарам баъзан муомилаҳои пулиро бо ширкатҳои хусусӣ, ки ба биржаҳои нав дохил шуда истода, пешкаши харидорон мекунанд дарҳол ва мебинем, ки агар ширкат хуб кор кунад, нархи саҳмияҳо боло рафта истода, ҳамон вақта 25 ҳазор доллар то миллион мерасад. Албатта, хатар ҳамеша ҳаст, вале фаҳмиши молиявӣ, ақлу хирад, фаҳму фаросат имкониятҳои бурдро зиёдтар кардан мегиранд. Инро бозии лотарея номидан мумкин нест, зеро шумо чӣ кор кардани истодани худро медонед, вале лотарея бошад, ин шумо бо пул онро мехаред ва ба ин номаълуму фақат дуо хонда илтиҷо мекунеду халос. Ман бисёр вақт ба шогирдон маслиҳат медиҳам, ки барои омӯзиши чуқури молиявӣ ба ин роҳ машғул шаванд, омӯзанд, зеро агар шумо аз ҷиҳати молиявӣ босаводу доно шавед, шумо оқилона, бо ақлу хирад, фаҳмиши дуруст, фаҳму фаросататон имкониятҳои бобарор шуданатонро зиёд мегардонед. Ман мисолҳоро оварда истода ба ҳеҷ кас маслиҳат намедиҳам, ки ҳамчун ман рафтор кунанд, ҳамчун ман кор кунанд. Асоси бобарории молиявии ман ин моликияти ғайриманқул мебошад. Ба ман ин намуди активҳо, ин намуди дороиҳо хеле маъқул аст ва ман онро, бозори онро хеле хуб медонам, зеро вай як маром хеле дилпуртар мебошад. Ман боз бисёр мамлакатҳо рафта, ба шогирдон тарзи дурусти сармоягузориро омӯзондаам. Дар бисёр шаҳрҳо ва ҷойҳо ба ман мегӯянд, ки дар ҷои мо моликияти ғайриманқулро бо нархи арзон харида намешавад, вале таҷрибаҳои ман нишон медиҳад, ки ин хела нест. Ҳатто дар Ню-Йорк, Токио ва дар атрофи ҳамин хел шаҳрҳои калон ҳам бисёр вариантҳои хеле бобарор ва олиҷаноб хеле зиёданд ва на ҳама шахсон қудрати онҳоро дидану фаҳмиданро доранд. Дар Сингапур ҳам дар наздикии шаҳрҳо моликиятҳои ғайриманқули лозимиро ёфтан мумкин аст. Имкониятҳои хубу олиҷанобро бо чашмамон нею, бо ақлу идрок дидан лозим. Бисёриҳо сарватманд намешаванд ба он сабаб, ки донишу фаҳмиши молиявии дурусте надоранд ва имконияту фурсати дар зери бинияшон бударо дидаю пайхас карда наметавонанд. Манро бисёр ҳам мепурсанд, ки аз чӣ сар кунем, аз чӣ оғоз кунем. Дар қисми охирини ин китоб ман ба шумо 10 даврае, ки ман худам гузоштаам, ба шумо пешниҳод мекунам. Боварӣ дорам, ки шумо қоидаҳоро аз худ мекунед, луғати сармоягузориро пурра мефаҳмед ва қатори активи худро, сармояҳои худро Дороиҳои худро ба сохтан сар мекунед ва мефаҳмед, ки ин ба монанди боз бозиҳо аст, бозиҳои хеле ҷолиб. Баъзан бурди калон мекунед, баъзан аз хатогиҳо меомӯзед, вале бояд ҳамеша шумо бо ҳавас бозӣ карда, аз он розӣ бошед. Дар мактаб мегуфтанд, ки хато кардан ин хеле бад аст, вале худи табиат ҳамин хел офаридааст, ки инсон аз хатогиҳо меомӯзад. Мо афтидаю калавида роҳравиро омӯхтаем. Тамоман наафтидаю на калавида ягон тифл ҳанӯз роҳгардиро наомӯхтааст. Айнан ҳамин хел оиди велосипедронӣ ҳам ба монанди ҳаминҳо гуфтан мумкин аст. Оиди муомилотҳои донишҳои молиявӣ низ айнан ҳамин тавр. Ғолибон аз мағлубият наметарсанд. Баъзан ноомади корҳо ин яке аз қисмҳои ғалаба мебошад. Афсӯс, ки сабаби бой нашудани баъзеҳо ин аз бохт кардан тарсиданашон мебошад. Шахсоне, ки аз мағлубият мегурезанд, метарсанд, пас онҳо аз ғалаба ҳам гурезонанд. Ду намуди сармоягузорӣ ҳастанд. Якум, қисми хеле паҳншудатаринаш ин шахсоне, ки пакетҳои саҳмия, облигатсияро харидорӣ мекунанд. Дуюм, ин қисм одамон сармоягузорҳо мебошанд. Падари сарватманди ман ба ман маслиҳат дода буд, ки ман ана ҳамин хел сармоягузор шавам ва ҳамин роҳ равам. Агар шумо ҳам ҳамин роҳро гирифтанӣ бошед, пас бояд якум, бояд шумо имкониятро кофта ёбед, ки дигарон онро нафаҳмидаанд ё ин ки намедонанд. Масалан, дӯстатон хонаи кӯҳнаеро харидааст. Ҳама хеле ҳайрон, барои чӣ ӯ ин корро беҳуда кард, вале баъд маълум мешавад, ки вай чизҳои зиёдеро дидааст, ки дигарон онро надидаанд. Яъне ин хона чор замини наздиҳавлигӣ дорад. Хона харида, агар вайрон карда, бо ҳамроҳии чор заминҳои атрофаш якҷоя карда, ба як ширкати сохтмонӣ бо нархи се баробар баландтар фурӯшад, чӣ қадар фоида мешавад? 2 моҳ кор бо вай 75 000 доллар фоида мебиёрад, ки ин он қадар кори душворе нест. Дуюм, ёфта тавонистани маблағ. Аксарият одамон ба бонкҳо муроҷиат мекунанд. Сармоягузори оқил бояд дигар хел роҳҳои пулёбиро ёбад, ки ин хела роҳҳо хеле зиёданд ва онҳоро фақат ёфта тавонистан лозим аст. Вақте ки ман кори худро сар карда будам, ҳаракат кардам, ки хонаҳоро бе миёнравии банк худам гирам. Агар шумо ҳамин хел монеаро гузашта тавонед, пас миллионҳо доллар пештар меравед. Ман борҳо биноҳоро харидам, ҳатто аз банк ягон цент нагирифта ин корро иҷро кардам. Боре ман як биноро ба 1 200 000 доллар харидам ва 100 000 доллар ба гарав дода мондам. Ман чӣ кор кардам? Ман хеле хуб медонистам, ки ин бино 2 миллиону зиёдтар арзиш дорад ва харидорро ҳам ёфта, аз вай 100 000 долларро гирифта, ба соҳиби бино додам. Он харидор ба ҳам 50 000 доллар барои чунин муомилотро ёфта доданам ба ман дод. Ба ҳамаи ин ман 3 рӯз машғул шудам. Ана ман чӣ хеле ки мебинед, асосан асосаш он нест, ки шумо чӣ мехаред, асосаш он аст, ки шумо чиро медонед. Сеюм, аз маслиҳатҳои одамони оқилу доно оқилона истифода баред. Тавонистани ин маслиҳатҳо истифода бурдан кори асосӣ мебошад. Вақте ки ба шумо маслиҳати зарур шавад, шумо бояд маслиҳатдиҳи оқилтару донотаре, таҷрибадорро ёбед. Агар хатар ҳамеша ҳаст ва шуморо зарур аст, ки оқилона ба маслиҳатҳо хирадмандона рафтор кунед ва аз таҷрибадорон такя карда ба пеш равед ва албатта сарватманд хоҳед шуд. Қисми шашум, дарси шашум: барои пул шуда кор накунед, балки барои омӯхтану ёд гирифтан кор кунед. Падари фақири ман кори хубу доимиро хеле баланду боло медонист. Падари сарватмандам бошад, аз ҳама болотар донишро медонист. Чанд сол пештар ба саволҳои мухбири як маҷаллаи Сингапур Ҷавоб додам. Журналист духтараки хабарнигор оиди мақсадҳои сафари ман ба Сингапур бо ман гуфтугӯ мекард. Ман бо ҳамроҳии Зиг Зиглер баромад мекардем. Хабарнигор ба ман гуфт: ман ҳам хеле мехоҳам, ки ягон вақт монанди шумо нависандаи машҳур гардам. Ман баъзе мақолаҳои ӯро дида, ба ӯ гуфтам: навиштаҳоятон хеле олиҷаноб, барои ба мақсадрасӣ чӣ ба шумо халал мерасонад? Ман ҳаракат мекунам, вале ҳеҷ нашуда истодааст. Дар нашриёт дастхатҳои маро таъриф мекунанду тамом. Барои ҳамин ҳам ман дар газета кор карда истодам. Ин ақаллан барои супоридани андозҳо ва пардохтҳоям кӯмак мерасонад. Оё шумо ба ман ягон маслиҳати дурусте дода наметавонед? Пурсид аз ман ин хабарнигор духтар. Ҳам метавонам, гуфтам бо дилпурӣ ман. Ҳамин ҷо дар Сингапур як шиноси ман мактаби тайёркунии фурӯшандаҳоро ташкил кардааст. Дар ин ҷо санъати фурӯхтан, фурӯшҳо дар корхонаҳои ширкатҳо омӯзонда мешавад. Агар шумо ба ҳамин курсҳои омӯзишӣ иштирок кунед, ба шумо ёрию мадади калоне мешавад. Ман чӣ хел? Ин чӣ хел мешавад? Магар шумо ба ман пешниҳод мекунед, ки ман фурӯшандагиро омӯзам? Пурсид хабарнигор духтар. Ман сар ҷунбонда ҳа гуфтам. Магар шумо шӯхӣ мекунед? Пурсид боз ин хабарнигор духтара. Ман гуфтам: не, не, чӣ ҷои бадӣ дорад? Ман фаҳмидам, ки ӯ аз маслиҳати ман хеле хафа шудааст ва худам аз ин хеле пушаймон шудам. Ман аз таҳти дил мехостам, ки ба вай ёрӣ расонам, роҳ нишон диҳам, маслиҳат диҳам, вале вай хеле асабӣ шуда гуфт: ман унвони магистрии забони англисӣ мебошам, ман мутахассиси соҳаи худ мебошам, ман фурӯшандаҳоро бад мебинам, онҳо фақат бо пул сару кор доранд, чӣ лозим ба ман барои фурӯшандагӣ хондан? Ва ин гапҳоро гуфта, ҳама чизҳояшро шитобон ҷамъ карду рафтанӣ шуд. Дар болои стол яке аз китобҳои машҳури ман меистод. Шумо инро мебинед? Пурсидам ман аз вай. Чиро бояд ман бубинам? Пурсид вай. Ман дафтарчаи қайдҳои худашро нишон додам. Қайдҳои вай бо навиштани Роберт Киёсаки, муаллифи китобҳои машҳуру серхонандатарини рӯи олам, сар мешуд. Дар ин ҷо навишта шудааст, ки муаллифи китоби серхонандатарин шудааст, вале дар ин ҷо нависандӣ аз ҳама беҳтарин гуфта нашудааст, гуфтам ман. Духтарак хабарнигор ба ман бо ишорааш нафаҳмиданашро, ин сухани манро маълум мекард. Ман хеле бад менависам, ҳусни хати ман безеб аст, шумо хеле зебо менависед. Ман фурӯшандагиро хондаам, шумо магистри адабиёт, ҳамаи инро якҷоя кунед. Ва бо ғазаб гуфт: ман ҳеҷ гоҳ ин хел пастравӣ намекунам ва ба фурӯшандагӣ намехонам. Шумо ҳуқуқ надоред, ки нависандагӣ кунед. Ман барои ин касб хондаам, шумо фурӯшандаи оддӣ ҳастед. Ӯ бо ҷаҳлу ғазаб боқимонда чизҳояшро гирифту баромада рафт. Дунё аз одамони оқилу доно, истеъдоднокҳо ва донишмандон пурпур аст. Чанд рӯз пештар автомашина вайрон шуд ва ба назди усто бурдам. Устои ҷавони мошинро тез соз карда дод. Барои фаҳмидани айби мошин фақат ба овози муҳаррик каме гӯш карда, сабабашро аниқ муайян кард. Ман аз ин кори ӯ ба ҳайрат афтода. Сабаб чӣ бошад, ки шахсони истеъдоди баланд дошта маоши хеле кам мегиранд? Ман чандин шахсони оқилу доно ва донишмандеро мешиносам, ки дар як сол ҳамагӣ 25 000 доллар кор мекунанд. Надоштани ақлу хиради ҳисси молиявӣ ба онҳо имкон намедиҳад, ки роҳи дурустро пеш гиранд. Мисоли зиндаи ин ҳамон журналист духтар мебошад. Агар вай аз санъати хариду фурӯш, фурӯшандагӣ бохабар мешуд, оянда даромади вай хеле боло мерафт. Ана он вақт вай дар нашриёт нею, балки дар бюрои рекламакунӣ кор мекард. ва рӯзҳои истироҳат ба навиштани китобҳои худаш машғул мешуд. Мумкин вай низ муаллифи китобҳои серхонандатарин мегардид. Вақте ки ман ба нашриёт китоби аввалини худро «Агар хоҳӣ ки сарватманду хушбахт шавиро, пас ба мактаб наравро» пешниҳод кардам, муҳаррир таклиф кард, ки номи онро бо таҳсилоти иқтисодӣ иваз кунам. Ман дарҳол гуфтам, ки агар ин корро кунам, ман ҳамагӣ 2 нусха фурӯхта метавонаму халос. Якумаш барои оилаи худам, дуюмаш ба дӯсти наздикам. Ман номи баҳсталабро ки аз он хотир гузоштам, аз он сабаб ки медонистам, ки ин мавзӯъ фикри ҷамъиятро ба он ҷалб мекунад. Ман бо дастам тарафдори донишомӯзӣ ва ба хондану дониш гирифтан боварии калон дорам. Аз ҳамин сабаб ҳам номи китобамро, яъне китоби аввалинамро «Агар хоҳӣ ки сарватманду хушбахт шавӣ, ба мактаб нарав» номгузорӣ кардам. Ман қасдан ҳамин хел ном гузоштам, зеро медонистам, ки ин китоби ман баҳсҳои хеле зиёдеро ба миён меорад. Баъзеҳо мегуфтанд, ки ман ақламро хӯрдаам, вале китоб бо тиражҳою нусхаҳои хеле зиёде баромада ба тезӣ ба фурӯш рафт. Вақте ки соли 1969 ман омӯзишгоҳи баҳриро хатм намудам, падари фақирам хеле хурсанд буд. Ман ба ширкати Стандарт Ойли шаҳри Колорадо ба кор рафта. Ман 7 моҳ кор кардам. Маоши яксолаи ман 42 000 долларро ташкил медод ва ман метавонистам боз 5 моҳи дигар ба ягон ҷои дигар кор кунам, вале ман баъди як сол ба қисми баҳрии пиёдагардӣ гузаштам, ки аз ин падари фақирам хеле хашмгин шуд. Вале падари сарватмандам ба ҳар ҳол розӣ буд. Вай ба ман маслиҳат медод, ки ту бояд ҳаракат кунӣ, кам кам ҳамаашро донистанат лозим аст. Ана барои ҳамин ҳам дар шӯъбаҳои гуногуни ширкати вай кор кардам. Ман камтар дар шӯъбаи муҳосибот кор кардам, дар шӯъбаи савдо, дар шӯъбаи қабули дархостҳо, ёрдамчии пешхизмат ва ёрдамчӣ дар сохтмон кор кардам. Вай ману Майкро маҷбур мекард, ки дар ҷамъомадҳояш иштирок кунем. Вай мехост, ки мо оиди ҳамаи корҳои ширкатҳояш мо тасаввуроти дуруст пайдо кунем, фаҳмем. Вақти хондан, вақте ки ҳамсабақонам ба дискотекаю дилхушиҳо, ба кинои театрҳо мерафтанд, ман кори савдо, тарзи тиҷорат ва маданияти Япония, Тайван, Таиланд, Сингапур, Гонконг, Вьетнам, Корея, Гаити ва Филиппинро меомӯхтам. Ман тезтар калон шудан гирифтам. Падари сарватманд ба ман фаҳмониданд, ки аз ҳама кори душвортарин ин идора кардани ширкат, кори идоракунӣ мебошад, яъне роҳбарӣ ба ҳамаи кормандон. Падари сарватманд ба онҳое, ки одамонро аз пайи худ бурда метавонанд, баҳои хеле баланд медод. Вай мегуфт: «Акнун ту бояд пешсаф, лидер шуданатро омӯзӣ. Агар ту командири бад шавӣ, туро аз пасат мепаронанд. Мефаҳмӣ ҳамин суханро? Дар тиҷорат ҳам айнан ҳамин хел мебошад», мегуфт вай. Ман Вьетнам баргашта, соли 1973 ба ширкати Ксерокс ба кор даромадам. Падари сарватмандам ба ман фахр мекард, вале падари фақирам аз алам хеле оташин шуда буд. Ман дар 4 соли корам дар ширкати Ксерокс ҳам хеле корҳои зиёдеро омӯхтам. Вақте ки ман ба қатори панҷ нафар беҳтарин мутахассисони соҳаи савдо дохил шудам, фикр кардам, ки акнун бояд пешравам ва аз соли 1977 ман якумин ширкати худро ташкил намудам. Падари сарватмандам ба ману Майк ҳама сирру асрори идора кардани ширкатро, корхонаро кушода дода фаҳмонда буд. Маҳсулоти аввалини ширкати ман ин ҳамёнҳои нейлонӣ буд, ки дар Шарқи Дур истеҳсол карда шуда, ба амбор ба Ню Йорк оварда мешуд. Падари сарватманд маслиҳат медод, ки ба давлатҳои нав рӯ ба тараққӣ ниҳода кор кунем. Имрӯзҳо ҳам ширкатҳои сармоягузории ман дар Америкаи Ҷанубӣ, дар Осиё, дар Норвегия, дар Россия хеле фаъолона ва босамар кор мекунанд. Ман баъзан ба одамон савол медиҳам: шуморо оё ин роҳи рафта истодаатон медонед ба куҷо мебарад? Шумо фақат барои пул кор мекунед. Оё ояндаи худатонро, давраи пиронсолаатонро фикр мекунед ё не? Ҳозир дар баъзе мамлакатҳо, ки муассисаҳои табобатӣ аз тарафи давлат маблағгузорӣ карда мешавад, табобати шахсони пиронсолро ба оқиби навбатҳо мепартоянд. Ҳамаи сарватмандон, ки пул доранд, ба зиндагии дуру дароз умед карда метавонанд. Аммо барои онҳо, ки пул надоранд, ба ҳоли онҳо касе парвоӣ надорад. Барои ҳамин ҳам ман ҳайрон мешавам, ки чӣ хел инсонҳо аз маош то маош зиндагонӣ мекунанд ва ояндаи худро ба хотир намеоранд. Ман ба баъзеи онҳо маслиҳат медиҳам, ки аз пайи кори дуюм, кори сердаромадтаре шаванд, вале онҳо дарҳол не, ин кори душвор ё ин ки ман кори ба худам маъқулро мекунаму халос мегӯянд. Афсӯс, ки дар мақолаи саги пирро омӯзондан намешавад хеле дуруст аст. Агар инсон ба дигаргуниҳо одат накарда бошад, пас вайро дигар кардан намешавад. Аммо барои онҳое, ки донистану омӯхтан мехоҳанд, ман гуфтаниам, ки ҳаёт ба зали спортӣ хеле шабоҳат дорад, ба он монанд аст. Аз ҳама душвораш қарорро қабул карда рафтан лозим. Ман худам ҳам бисёр вақт ба машқгоҳҳо рафтанӣ намехостам, вале маҷбурӣ карда худро маҷбурӣ мебурдам. Вақте ки каме машқ мекунӣ, аввал хуш меояд ва баъд аз он, баъди тамринҳо, ман ба рӯҳбаландиҳою хурсандиҳо аз машқгоҳ бармегардам. Падари сарватманд ба ману Майк маслиҳат медод, ки худро тараққӣ диҳем, ба пеш равем. Бисёр ширкатҳо ҳамин хел кор мекунанд. Онҳо дар коллеҷу омӯзишгоҳҳо донишҷӯёни боақлу идрокро, пешсафу лаёқатмандро тарбия мекунанд, то ки оянда онҳо ширкатро идора карда тавонанд. Ана ҳамин ҷавононро ба як шӯъба ба дигар шӯъбараш мегузаронанд ва онҳо ба ҳамаи мушкилотҳои тиҷоративу молиявӣ шинос мешаванд. Сарватмандон одатан фарзандони худро ё ин ки шогирдони содиқу вафодори худро ҳамин тавр тайёр мекунанд. Барои насле, ки дар давраи ҷанги дуюми ҷаҳон таваллуд шудааст, барои аз як ширкат ба дигараш гузаштан нодуруст менамуд. Имрӯзҳо ин корро дуруст ҳисоб мекунанд, зеро оянда аз ин ивазкуниҳо мумкин аст, ки фоидаи зиёде гиранд. Асоситарин маҳоратҳои идоракунӣ барои бобарории зарурӣ асосан инҳо мебошанд: тавонистан аз ӯҳдааш баромадани идоракунии дурусти гардиши пул, дуюм аз ӯҳдааш баромадан ва тавонистани идоракунии системаҳо, сеюм аз ӯҳдаи идоракунии одамон баромадан. Аз ҳама асоситарин маҳорати махсус тахассусӣ ин аз ӯҳдаи баромадани фурӯши маҳсулот ва ёфтани бозорҳои фурӯш. Агар шумо фурӯхта тавонед, пас маълум, ки шумо ба одамон муносибат ҳам карда метавонед. Яъне вай хоҳ муштарӣ бошад, хоҳ хоҷаин бошад, хоҳ ҳамсаратон бошад ва хоҳ ин ки бачаҳо бошанд. Ин маҳорати тавонистан барои бобарорию муваффақ шудани инсон хеле зарурӣ аст. Маҳорати навиштан, дар назди ҷамоа баромад кардан ва ба дигарон гуфтушунид кардан низ барои ба мақсад расидан хеле зарур аст. Ман худам ҳам доимо маҳоратамро сайқал медиҳам. Дар омӯзишҳову семинарҳо иштирок мекунам. Китобу маҷаллаҳое, ки навигариҳои илму замонаро нишон медиҳанд, харида меомӯзам. Падари сарватмандам ба ману Майк ҳамеша маслиҳат медод, ки ҳаракат карда оиди ҳама мавзӯъҳо камтар омӯхта фаҳмида тавонем. Вай мегуфт, ки шумоён ҳаракат кунед, то ба шахсоне, ки аз худатон донотару бақувваттару хирадмандтар ҳастанд, ҳамроҳ кор кунед ва бояд одамони қобилиятдори доноро ба як даста ҷамъ карда кор бурда тавонистанатон лозим аст. Аз ин ҳисоб самаранокии кори мутахассисон хеле ҳам баланд мешавад. Ман имрӯз баъзе муаллимони мактабро мебинам, ки онҳо садҳо ҳазор доллар кор мекунанд. Ин ба онҳо бо он сабаб муяссар мегардад, ки онҳо на танҳо дарс гуфтану омӯзонидан, балки ба тиҷорату муомилотҳои молиявиро хеле хуб мефаҳманд ва аз рӯи он амал мекунанд. Имконияту таҷрибаи доду гирифт, хариду фурӯш ин чизи аз ҳама асосӣ мебошад. Бисёриҳо аз ин кор бархурдор нестанд. Сабаб он аст, ки онҳо тарсу ҳароси зиёде доранд. Ҳар чӣ қадар ки шумо ба одамон муносибати дуруст карданро омӯхта тавонед, муомилаҳо ва гуфтушунидҳоро ба осонӣ бурда тавонед ва тарсро, ҳаросро аз худ дур кунед, ба шумо зиндагонӣ кардан, ба пеш рафтан, муваффақу бобарор гаштан хеле осон мешавад. Ҳамин маслиҳатро ман дар Сингапур ба журналист духтар, ки нависандаи машҳур шуданӣ буд, дода будам ва имрӯз бошад ба ҳама дигарон ҳаминро маслиҳат медиҳам. Ман дӯстони хеле олиҷанобе дорам, ки бо одамон муносибатҳои дуруст карда наметавонанд. Барои ҳамин ҳам ҳамеша маошашон хеле кам аст. Ман ба онҳо ҳамеша маслиҳат медиҳам, ки онҳо як сол бояд машғул шуда, бояд хариду фурӯшро омӯзанд, ёд гиранд. Агар давоми як сол онҳо даромади дуруст нагиранд ҳам, вале таҷрибаи маҳоратро меомӯзанд, ки ба онҳо оянда хеле зарур мебошад. Барои он ки шогирди хуб, тоҷири хуб ва мутахассиси хуб будан, бояд устоди хуб низ будан шарт аст. Агар сарватманди ҳақиқӣ шуданӣ бошед, на танҳо омӯхтану гирифтанро, балки омӯзондану доданро низ омӯхтанатон зарур аст. Сабаби бисёрии ноомади корҳо дар соҳаи молиявӣ ва касбӣ ин асосан дар гирифта натавонистан ва дода натавонистан мебошад. Ман хеле шахсонро медонам, ки сабаби асосии фақирӣ ва нодории онҳо он аст, ки онҳо на шогирди хуб мебошанду на муаллими хуб ҳам шуда наметавонанд. Ҳар ду падарони ман одамони саховатманду бузург буданд. Ҳар ду ҳам хеле мехостанд, ки касеро омӯзонанд ва ба ягон кас фоидаашонро расонидан мехоҳанд. Ана барои ҳамин ҳам ҳар дуяшон ҳам устодони бузургу олидараҷа буданд. Ҳар чӣ қадар зиёдтар диҳанд, ҳамон қадар зиёдтар Худо ба онҳо медод. Падари сарватманд пули зиёдеро ба калисаҳо, ташкилотҳои хайриявӣ ҳадя мекард. Вай хеле хуб медонист, ки хоҳе ки пулдор шавӣ, пас пул доданат низ, пул доданро низ ёд гир. Ин сирру асрори оилаи сарватмандони бузург мебошад. Ана барои ҳамин ҳам ташкилотҳои хайриявии фонди Рокфеллерҳо ва фонди Форд амал мекунанд. Ин фондҳо барои он ташкил карда шуданд, ки сарватмандонро зиёд кунанд ва ба муҳтоҷону фақирон хайр кунанд, ёрӣ расонанд. Падари фақирам мегуфт: кадом вақте ки ман пули зиёдатӣ дар дастам шавад, пули зиёдатидор шавам, он пулро баъд ба дигарон медиҳам. Аммо аҷоибаш он буд, ки вай қариб ки ҳеҷ гоҳ пули зиёдатӣ надошт. Барои ҳамин ҳам бечора бо тамоми қувваташ шабу рӯз меҳнат мекард. Вай қонуни пулро, ки ту ба дигарон деҳ, Худо ба ту медиҳадро намедонист ва аз рӯи қоидаи аввал бигир, баъд медиҳӣ амал мекард. Дар охир ман ҳаминро гуфтаниям, ки ман ба ҳар ду падарам монанд калон шудам. Нимаи вуҷудам капиталист, сарватманд, ба падари сарватмандам монанд. Дар бозии пул боз пул боз пул меорад, маъқул аст мебошам ва нисфаи дигарам бошад, нисфаи дигари вуҷудам ин омӯзгорӣ аст, ки аз таҳти дил ба ҳоли фақирон раҳм мекунам, зеро фарқи байни сарватмандон ва фақирон рӯз аз рӯз торафт зиёдтар шуда рафта истодааст ва ман бо дилпурӣ гуфта метавонам, сабабгори хеле чуқур рафтани ин нобарорӣ асосан хато будани системаи таълиму тарбия дар мактабу омӯзишгоҳҳо мебошад. Қисми ҳафтум: гузаштан аз монеаҳо. Фарқи асосии байни сарватмандон ва фақирон асосан дар он аст, ки онҳо тарс ҳаросро чӣ хел паси сар мекунанд. Ҳатто шахсоне, ки хеле хуб дониш гирифтаанд, мутахассисони хуби соҳаи молия гардидаанд ва саводи хуби молиявӣ доранд, дар роҳи расидан ба истиқлолияти молиявӣ ба монеаҳои ҷиддӣ рӯбарӯ мешаванд. Асосан 5 сабаби барои шахсони аз ҷиҳати молиявӣ саводнок, ки барои ба мақсадрасиашон халал мерасонад, инҳо мебошанд. Якум: тарсу ҳарос. Дуюм: ба қувваю қудрату ақли худ боварӣ надоштанашон. Сеюм: танбалӣ. Чорум: одатҳои баду ғалаткорӣ. Панҷум: калонтарошӣ ё ин ки такаббур. Якум: чӣ хел тарсу ҳаросро бояд паси сар кард? Ман ягон нафареро вонахӯрдаам, ки ба вай сарфу харҷкунии пул маъқул бошад. Бо баробари ҳамин ягон сарватмандеро ман во нахӯрдам, ки ягон бор пулашро гум накарда бошад. Вале ман ба бисёр фақирон вохӯрдам, ки ягон тинашонро гум накардаанд. Аниқтараш, ин ҷо сухан оиди сармоягузорӣ меравад. Тарсу ҳарос гум кардани пул ҳаст. Инро ҳама кас ҳам медонад, ҳатто сарватмандон ҳам. Вале муносибати шумо чӣ гуна ба ин ноомади кор роҳи ояндаи зиндагии шуморо муайян мекунад. Фарқияти асосии байни сарватмандон ва фақирон он аст, ки чӣ тавр онҳо тарсу ҳаросро бартараф мекунанд. Аз тарсидан шарм доштан лозим нест, хусусан агар сухан дар бораи пул равад. Тарсончак шудан ҳам шармандагӣ нест. Ин ба шумо барои сарватманд шуданатон халал ҳам намерасонад. Ҳамсари дӯсти ман дар шӯъбаи эҳёи ҳаёт кор мекунад. Вақте ки вай хунро мебинад, дарҳол аз пайи кор мешавад. Вале вақте ки мо пеши вай оиди сармоягузорӣ сухан кунем, вай ба ошхона гурехта меравад. Ҳатто дар ин бора шунидан ҳам намехоҳад. Вале ман бошам, баръакс си ӯ мебошам. Падари сарватманд сабабҳои тарсу ҳаросро оиди пул хеле хуб мефаҳмид. Вай мегуфт, ки баъзеҳо сахт аз мор метарсанд, баъзе дигарҳо аз гум кардани пул ҳам ҳамин тавр сахт метарсанд. Ин мисолҳо ба ҳам хеле монанданд. Агар ту хатар ва парешониро бад бинӣ, пас ҳаракат кун, аз ҷавонӣ ба он одат кун. Ана барои ҳамин ҳам банкҳо маслиҳат медиҳанд, ки аз ҷавонӣ бояд ба банкҳо пул гузоштанро омӯхтондан лозим аст. Ҳар чӣ қадар барвақттар пул ба банк гузоштанро ёд гиранд, хеле беҳтар аст, зеро ба шумо барои сарватманд шуданатон ин осонтар аст. Фарқи байни шахсе, ки аз 20солагӣ дар бонк маблағи пасандоз мекунад, аз шахси 30сола, ки хеле калон аст ва беҳуда ин фарқиятро аҷоиботи ҳаштуми олам намегӯянд. Масалан, хариду фурӯши ҷазираи Манхеттен, ки ба таърих ҳамчун харидории бобарортарин дар ҳама давру замонҳо дониста мешавад. Ню-Йорк бошад ба $24 чизҳои майдачӯйда харидорӣ карда шуда буд. Вале агар он $24 сармоягузорӣ карда мешуд, аз рӯи даромади 8% солона, пас ба соли 1995 ин пул қариб 28 триллион долларро ташкил медод, ки ба ин пул на танҳо Манхеттен ва қисми асосии Лос-Анҷелесро харида гирифта мешавад. Агар шумо вақти кам дошта бошед ё ин ки барвақттар ба нафақа рафтанӣ бошед, чӣ кардан лозим аст? Падари фақирам ҳеҷ кор накард. Вай ҳаракат мекард, ки аз ин масъала гурезад ва оиди ин масъала гап задан ҳам намехост. Падари сарватмандам бошад маслиҳат медод, ки чун техасиҳо фикр кунам. Вай мегуфт, ки ба ман Техас ва техасиҳо, мардуми он ҷо хеле маъқуланд. Онҳо ҳама вақт таърифи мулки худро мекунанд. Агар бурд кунанд, бурди калон мекунанд. Агар бой диҳанд, хеле самаранок ин корро мекунанд. Магар бохт ба онҳо маъқул аст? Пурсидам ман, ҳайрон шуда. Не, гуфт падари сарватмандам, ҳеҷ кас бохтро маъқул намекунад. Ман муносибати техасиҳоро ба хатар ва бурду бохт дар назар дорам ва ҳамчунин муносибати онҳоро ба ҳаёт мегӯям. Онҳо бо тамоми ҳастияшон зиндагонӣ мекунанд. Онҳо фахр мекунанд, ки агар бурд кунанд ҳам таъриф мекунанду ҳатто агар бохт кунанд ҳам. Падари сарватманд бисёр вақт ба ману Майк мегуфт, ки сабаби асосии дониши дурусти молиявӣ надоштан ва дар ин соҳа бобарор нашудани баъзеҳо ин хеле ҳам зиёд тарси ҳароси бохт доштан мегардад, ки онҳо гӯё бохт мекарданд, бохт мекунанд. Фрэнк Таркентон, футболбози номдори лиги миллӣ, хеле хуб оиди ин масъала гуфтааст: барои он ки ғалабаро ба даст орӣ, бояд аз бохт натарсидан зарур аст. Ман ҳам борҳо фарқ кардам, ки ғалабаҳои ман дар ҳаёт асосан баъди бохтҳоям ба даст омадааст. Пеш аз он ки ман велосипедрониро хуб ёд гирам, борҳо аз он афтодаам. Ман ягон миллионерро надидам, ки яку якбора пулашро гум накарда бошад, ягон бор пулро аз даст надода бошад. Бисёриҳо ғалабаи молиявиро ба даст намеоранд, зеро ки ба онҳо тарси гум кардани пул аз хурсандию хушбахтии сарватмандшавӣ болотар меистад. Бисёриҳо сарватманд шудан мехоҳанд, вале аз пулгумкунӣ метарсанд. Сарватмандон ҳамеша роҳи дурустро интихоб мекунанд. Падари сарватманд оиди сафарҳояш ба Техас бисёр мегуфт: агар хоҳед, ки дуруст муносибат карданро бо хатар, бохт ва бурд донистанӣ бошед, ба Сан Антонио сафар карда, албатта аз Аламо дидан кунед, мегуфт вай. Оиди қаҳрамонии бемисли одамони далеру шуҷоӣ он ҷо, ки то охирин лаҳзаи ҳаёташон мубориза бурданд, хеле боваҷд дар бораи онҳо мегуфт. Мо бо Майк борҳо ин таърихро шунида будем. Ин ривоят ба вай қувваи нав, рӯҳбаландӣ медод. Падари сарватманд мегуфт, баъзе ноомади кор вайро боз ҳам пурқудраттару тавонотар ва оқилтар мегардонад. Ана барои ҳамин ҳам вай тамоми умр ғолиб мондааст. Барои ғолибон бохт ҳам манбаи рӯҳбаландӣ мебошад. Барои нодонҳо бохт ин ба охиррасии ҳамаи умедҳояшон мебошад. Ба ман суханҳои Ҷон Рокфеллер хеле маъқул аст, ки гуфта буд: ман ҳамеша ҳаракат мекардам, ки дар ҳамаи ҳолатҳои душвор ҳам барои имкониятҳои навро ёфтан истифода барам. Ҳамаи ин гуфтаҳо дар бораи Техас ва Фрэнк Террингтон бояд ба шумо роҳҳои ташкил ва зиёд кардани қатории активҳо, дороиҳотонро бояд фаҳмонад. Барои ин илму дониши хеле зиёд лозим нест. Олими калон будан шарт нест. Донистани математикаи олӣ ҳам шарт нест. Донистани математикаи оддии синфи 5 барои ин кофист. Ташкил кардани қатори активҳо, дороиҳо ин бозӣ аст ва ғалаба дар ин бозӣ пеш аз ҳама аз қувваю нерӯи рӯҳ вобастагии калон дорад. Ба шумо зарур аст, ки далеру нотарс бошеду пурсабрию пуртоқатӣ ва бохтро дошта бошед. Вале аз хотир набароед, ки баъзан бохткардагиён ғалаба низ мекунанд. Ба ақлу қувваи худ боварӣ надоштан. Осмон афтида истодааст, осмон афтида истодааст. Ҳамаи мову шумо ин мултфилми машҳуреро дар бораи чӯҷача Цип хеле хуб медонем, ки саросари ҳавлӣ давида аз ин фалокат ҳамаро огоҳ мекард. Ҳаминхела инсонҳо хеле дар дунё ҳастанд. Умумӣ карда гӯем, агар тарсу ҳарос ва номуайянӣ дар каллаи мо ҷо шавад, ҳамаи мову шумо ҳам мисли ҳамин чӯҷача Цип мешавем. Номуайянӣ дар ҳама инсонҳо мешавад. Ман ба ин қодир нестам, он қадар ҳам ақли расо надорам, ман аз ин кор хеле дурам ва ғайраву ғайраҳо. Ба болои ин баъзе наздикону дӯстон маслиҳатҳои ғаразноку нодуруст медиҳанд. Оё дуруст фикр карда баромадаӣ, ки ин хуб мешавад, ин хела мешавад? Дигарҳо кайҳо мекарданд. Агар ин хела мешуд, дигарҳо ҳам мекарданд. Аз ту ин хела корҳо намебарояд. Ту умуман чӣ гуфта истоданатро худат намедонӣ. Ҳамаи ин суханҳо ҳар касро ҳам дасту по гум мекунонад. Баъди бехобиҳои зиёд мо як тараф меистем ва имкониятҳои хуб гузашта мераванд. Питер Линч, мудири собиқи фонди байни ҳамдигарӣ Фиделиту Магеллан, ин садоҳое ки ҳамчун аз осмон меафтанд ба садои ҳушёрбош меоянд. Ин суханҳои ҳушёрбош ё худаш дар сари мо пайдо мешаванд, ё ин ки ба мо дӯстону наздиконамон ва ё воситаҳои ахбори омма мегӯянд. Питер Линч ба хотир меорад, ки солҳои 1950, ки дар ҳамин воситаҳои ахбори омма фақат дар бораи ҷанги атомӣ сухан мекарданд, одамон ба таҳлука афтода паноҳгоҳсозӣ мекарданд. Тарсу ваҳм ҳама ҷоро зер карда буд. Захира кардани обу озуқа ба сар карданд. Агар дар ягон барнома нишон диҳад, ки авбошон ҳамла карданд, дарҳол фурӯши яроқу аслиҳа ба зиёд шудан сар мекунад. Ягон ширкати дорусозӣ рекламаи ман беморони шамолхӯриро, гриппро нишон диҳад, дар тамоми ҷо шумораи беморони шамолкашӣ зиёд мешавад ва албатта фурӯши доруи нав низ хеле зиёд мешавад. Бисёриҳо аз фақирӣ баромада наметавонанд, зеро дар дунё мисли чӯҷача сип-сип хеле зиёданд. Чанд сол пештар ба хонаи мо ба Феникс дӯстам Ричард аз Бостон омад. Вай тамоман ҳайрон шудамон аз моликияти ғайриманқулро, ки мо харида будем. Мо ду рӯз ба вай роҳҳои хеле қулайи асосии маблағкоркуниро ба вай нишон дода фаҳмонида тавонистем. Мо бо Ричард ҳамаи хонаҳои дуҳуҷрадорро ба 42 000 доллар гирифта додем. Айнан ҳаминхела хонаҳо то 65 000 доллар буданд. Дӯстам хурсанд шуда ба Бостон баргашт. Баъди 2 ҳафта Ричард аз ин хона даст кашид. Ба ӯ як ҳамсояаш оҳиста фаҳмондааст, гуфтааст, ки ту хато кори хато кардӣ. Ман аз ӯ пурсидам, ки ҳамсояат оё ягон бор ба ягон ҷой сармоягузорӣ кардааст. Вай гуфт, ки не, накардааст, ва хоҳиш кард, ки боз камтар сабр мекунад, ва аз хона даст кашид. Баъди чанд сол нархи ин хонаҳо ба 95 ҳазор доллар баромад. Сабаби дасткашидани Ричард ин чӯҷача сипсип буд. Тарсончакҳо ҳеҷ вақт ғалаба намекунанд, вале маҳорати дида тавонистану ёфта тавонистани он чӣ ки дигарон онро на дида метавонанду на фаҳмида ва ёфтан ҳам наметавонанд, ана ҳамин аст калиди бобарориву муваффақиятҳо. Моликияти ғайриманқул ана ин аст роҳи сармоягузории хуб барои онҳое, ки мехоҳанд, ки истиқлолияти молиявӣ ба даст оварданианд. Самаранокии ин сармоягузорӣ бебаҳост ва хеле баланд аст. Аммо ба ин суханҳои ман баъзеҳо тамасхур карда мегӯянд: «Ман намехоҳам, ки ҳоҷатхона таъмир кунам». Падари сарватманд мегӯяд, ки инхела шахсон пессимистанд, онҳо ба ақлу қувваи худ боварие надоранд. Ман ба ҳамаи онҳое, ки ин тавр мегӯянд, дарҳол ҷавоб медиҳам, ки ба шумо кӣ гуфт, ки ман инро мехоҳам? Ман ҳаракат карда барои моликияти ғайриманқулам мудири кордонеро ба кор мегирам. Ҳама корро вай мекунад. Ин мудири кордон ба ман шароиту имконият медиҳад, ки ман ҳарчи зиёдтар моликият харидорӣ кардан гирам. Баъзе ин мудирон дар пайи ёфтани муомилотҳои хеле бобарор мебошанд ва онҳо кормандони бебаҳою хеле гаронқимат мебошанд. Вақте ки сухан оиди бозори коғазҳои қиматнок меравад, баъзеҳо мегӯянд: «Ман пуламро гум кардан намехоҳам». Охир чӣ тавр онҳо фикр доранд, ки ба ман ва ё ягон дигар сарватманди дигар пуламонро гум кардан маъқул бошад? Боре ман ба як дӯстам аз назди дӯкони фурӯши сӯзишворӣ дар маҳалламон буда мегузаштем. Дидем, ки нархи бензин боло рафтааст. Дӯсти ман, ки чун чӯҷача сип буд, вақте ки ба хона омадем, вай ба рақамхонӣ рақамҳои оморӣ нишон медод, ки акнун нархи нефт боло рафтан мегирад. Ман Пакети калони яке аз ширкатҳои калони нефткоркуниро доштам ва боз ба маблағи $15,000 аз яке ширкатҳои навкушода шуда истода ҳар як саҳмияро бо арзиши 65 центӣ харидорӣ намудам. Баъди 3 моҳ мо ба ҳамон дӯстам боз аз ҳамон ҷо гузашта дидем, ки нарх 15% баланд шудааст. Дӯстам Трип боз ҳам ба нолидан сар кард, вале ман оромона табассум кардам, зеро саҳмияҳое ки ман 65 центӣ харидорӣ карда будам, акнун ҳар якашон $3 шуда буданд. Ин ҳамааш аз рӯи маслиҳати дӯстонам буд. Падари сарватмандам ба ман чӣ хел муносибат карданро бо чӯҷаҳо сиб омӯзонда буд. Ту гуфт, вай ҳамон кореро ки полковник Сандера карда буд, ту ҳам онро ҳамин тавр кун. Дар синни 65-солагӣ Сандера бекор мемонд ва ба сайру гашти мамлакат баромад ва тарзи тайёр кардани мурғи бирёнро фурӯхтанӣ буд. Вай ба 1009 кас ҷавоби рад шунид, вале баъдтар хоҳишмандони зиёд шудан гирифтанд ва аз ин кораш миллиардер шуда рафт. Чӣ хел бо танбалӣ ғалаба кардан мумкин? Мо таърихи шахсеро, ки аз субҳ то ба шом кор мекарду ҳатто рӯзи истироҳат корҳояшро ба хонааш оварда кори худро давом медод, то ки пули зиёдтаре ба даст орад, хеле хуб медонем. Рӯзе аз кор омода мебинад, ки ҳамсару фарзандонаш аз пеши ӯ рафтаанд. Вай умуман ба кор дода шуда ба зану фарзандони худаш эътиборе намедод. Имрӯзҳо ман шахсонеро вомехӯрам, ки ҳамеша саргарми кор мебошанд ва дар бораи сарвату сарватманд шудан фикре ҳам намекунанд. Боз ҳаминхелаҳоеро вомехӯрам, ки саргарми кору бор буда ба саломатии худашон эътибори ҷиддӣ намедиҳанд. Агар онҳо ба кор банд набошанд, пас ба моҳидорӣ, голфбозӣ, телевизор тамошокунӣ ва ё ин ки аз дӯкон ба дӯконгардӣ машғул мешаванд, вале дар дилашон онҳо аз чизе гурезонанд. Ин аз ҳама шакли паҳншудатарини танбалӣ аст, ки паси пардаи серкорӣ панаҳ шудааст. Чӣ хел аз танбалӣ озод шудан мумкин аст? Роҳаш каме хасисӣ аст. Ба ҳамаи мо дар хурдӣ гуфтаанд, ки хасисӣ бад аст. Модарам борҳо ба ман гуфта буд, одамони хасис баданд, одамони хуб нестанд. Ё ки мегуфт, ин чӣ гап, ту фақат худатро фикр мекунӣ, охир ту хоҳарчаву додарча дорӣ ку. Падарам бошад мегуфт, ту чӣ фикр мекунӣ, ки дарахтони мо ба мо пул меоранд? Моро медонӣ, ки мо бою ба давлат сарватманд нестем ку. Ман аз ин суханҳо баръало қаҳру ғазаби онҳо ва маро айбдор карданашонро ба хубӣ мефаҳмидам. Баъзан онҳо дигархелтар карда ҳам мегуфтанд. Ман худамро обу адо карда истодам, то ки ба ту инҳоро харидорӣ карда диҳам, зеро дар ин сину соли ту ба ман ин чизҳоро касе харида надода буд. Ман ҳамсояе дорам, ки зиндагиашро ба зӯр нӯк ба нӯк мекунад. Вай мошинашро ба гаражаш намемонад. Сабабаш гаражаш аз бозичаҳои бачаҳояш пур аст. Бачаҳои эркаи вай чизеро ки гӯянд, дарҳол падараш мебиёрад. Аҷоибаш, вай барои дар коллеҷ хондани онҳо пуле намеёбад, ё ин ки ба давраи пиронсолии худаш ягон захирае намекунад. Вале ҳамаи он намуди бозичаю чизҳое ки фарзандонаш ба ӯ хоҳиш мекунанд, дар дӯконҳо мефурӯхтагӣ чизҳоро харида ба бачаҳояш оварда додааст. Падари сарватманд ба ман гуфтааст, ки ман ин корро карданро ба худ муносиб намебинам ва ман карда буд. Вале дар хона падари фақирам инро мегуфт. Ба ҷои ин падари сарватманд мефармуд, ки мо бояд чӣ хел ин корро иҷро карда метавонам гӯем, зеро ин суханҳо моро ба фикр кардану ҷустани роҳҳои ҳалли ин кор, роҳҳои аз ин масъала баромадан, аз ин мушкилот роҳи ҳалро, роҳи баромадро ёфтан маҷбур мекунад. Агар шумо ақлу хиради шумо танбал бошад, пас шумо ман Ин корро карда наметавонам, мегӯеду мемонед. Рӯҳи инсон бисёр ба қуввату ба қудрат аст. Масалан, рӯҳ мегӯяд: бархез, ба машқгоҳ, ба спортзал рав, машқ мекунем. Вале ақли танбал мегӯяд: не, ман хеле монда шудам, имрӯз ман сахт кор кардам. Ва ё ин ки рӯҳ мегӯяд: ин фақирӣ ба дилам задааст, биё роҳеро ёбему сарватманд шавем. Вале ақли хираду танбал мегӯяд: ҳама сарватмандон хасисанд, ин хатарнок аст, кораш бисёр, ман бояд кори худамро кунам ва сухани ман инро наметавонам. Ана барои ҳамин ҳам сухани чӣ тавр бояд инро кунем шахсро дилгарму бедор мекунад. Барои ҳамин ҳам падари сарватманд мегӯяд, ки бояд рӯҳи пурқудрату ақлу хиради солим зарур аст. Вай моро омӯзонда буд, ки ба мақсад нею бо роҳи ба мақсадрасӣ эътибори ҷиддӣ диҳем. Ҳамин тавр чӣ бояд кард, то ки аз танбалӣ раҳо шавем? Ба ҷоятон шинеду як бор дурустакак фикр кунед. Агар ман саломату хушандом бошам, аз ин чӣ меёбам? Ё ин ки агар пули зиёде дошта бошам, ки ба ҳама чизи зарурӣ мерасида бошад, пас ман боз чӣ кор кунам? Ё ин ки ҳаёти ман чӣ гуна мешавад, агар ман кор накунам? Ҳамаи инҳо ба мо чиҳо медиҳад? Зиндагӣ тараққӣ карда пеш рафта истодааст. Ҳама ҳам мехоҳад, ки чизҳои беҳтаринро гирифта истифода барад. Ҳамин тавр аз танбалӣ роҳи халосӣ ин каме хасисӣ ё ин ки дурусттараш зиёдхоҳист, зиёдтар талаб кардан аст. Вале хасисию зиёдхоҳӣ бар зиёд ҳам хубӣ надорад. Дар хотимаи ин қисм мехоҳам суханҳои Майкл Дуглас аз филми Ҷол Смит ро биёрам, ки мегӯяд: хасисӣ ё ки зиёдхоҳӣ ин хуб аст. Падари сарватманд каме дигархелтар карда мегуфт: эҳсоси гунаҳкорӣ аз зиёдхоҳӣ бадтар аст, зеро гуноҳ ҷони касро азоб медиҳад. Ба фикри худи ман бошад, дар ин бора Эленора Рузвелт хеле ҳам хирадмандонаю оқилона чунин гуфтааст: ҳамон кореро, ки дар дилатон онро дуруст мешуморед, ҳамонро кардан гиред, зеро ки шумо хоҳ кунед ва хоҳ накунед, шуморо танқид кардан мегиранд. Чӣ тавр карда одатҳои бадро дуруст кардан мумкин аст? Баъди тамошои филми Конан, вақте ки дар он Арнолд Шварценеггер роли асосиро бозида буд, яке аз рафиқонам гуфт: мехостам, ки тану бадани мисли Шварценеггер дошта бошам. Ман шунида будам, ки пештар вай харобу лоғар будааст. Гуфт дигаре: ҳа, ман инро шунидам ва мегӯянд, ки вай ҳар рӯз машқи бадан мекардааст. Ҳа, албатта, гуфт боз яке. Не, гуфт як нафар рафиқи нишастаамон, вай ҳамин хел таваллуд шудааст. Бас дар бораи Арнолд гап задан, беҳтараш рафтем пиво мехӯрем. Ин мисоли зиндаи он аст, ки одатҳои мо рафторҳоямонро идора мекунанд. Ман дар хотир дорам, ки боре аз падари сарватмандам оиди одатҳои сарватмандон пурсидаам. Вай дарҳол гуфт: падарат андозҳою пардохтҳоро кай месупорад? Санаи якуми ҳар моҳ, гуфтам ман. Баъди ин боз пулаш боқӣ мемонад? Пурсид вай. Хеле кам, ҷавоб додам ман. Мана сабаби асосии мушкилотҳои молиявии падари ту: аввал ҳамаи андозҳо, пардохтҳоро месупорад ва баъд агар монад, ба худаш мегирад. Охир ин андозҳоро магар насупорда ҳам мешавад? Пурсидам ман. Не, гуфт вай, албатта андозро супоридан шарт ва зарур аст, вале ман аввал ба худам мегирам ва баъд ба дигарҳо месупорам. Агар пулатон кам бошад ё ки намонад, чӣ кор мекунед? Пурсидам ман. Барои ман қоидаи ҳамин, қоидаам ҳамин, вале ман аввал барои худам гирифтам мегирам, пас барои супоридани дигар пардохтҳою андозҳо дучанд зиёдтар кор мекунам, то ки андозҳоро ҳам сари вақт супорам. Ман маҷбур мешавам ақлу фаҳму фаросатамро дурусттар корбаст намуда, роҳҳои наву имкониятҳу шароитҳои навро ёбам. Вагарна ин кормандони андозро ту намедонӣ, онҳо роҳзанҳои ҳақиқиянд ва онҳо барои рӯёндан хеле дағалона рафтор мекунанд. Аз рафтори онҳо бисёриҳо метарсанд, вале ман худро хеле қудратманд ҳисоб мекунам. Ҳар чӣ қадар ки Мушакҳои майнаамро машқ диҳам, ман боз ҳам донотару хирадмандтар мешавам. Ба ман суханҳои падари сарватмандам маъқул шуданд ва пурсидам: пас маълум мешавад, ки агар ман аввал ба худам пул ҷудо кунам, он гоҳ ман ҳам аз ҷиҳати молиявӣ ва ҳам аз ҷиҳати ақлонӣ ба қувват мешавам. Падари сарватмандам сар ҷунбонда сухани маро тасдиқ карда гуфт: агар ман ба худам дар охир пул ҷудо кунам ва ё ки умуман пул ҷудо накунам, пас беқувват мешавам. Ҳамаи сардорон, нозирон, андозҷамъкунандаҳон ва дигарон ҳама вақт маро ранҷонда мегиранд, зеро ман одатҳои бад дорам. Чӣ хел карда аз такаббур ё калонтарошӣ озод шудан мумкин аст? Ҳамон чизеро, ки барои ман пул меорад, ман хеле ба хубӣ медонам, вале он чиро, ки нағз намедонам, ки маро маҷбур мекунад, ки пул хароҷот кунам. Ҳар вақте ки ман бо такаббур калонтарошӣ мекунам, ман пул харҷ мекунам, зеро сабабаш он аст, ки такаббуру худситоӣ карда ба чизҳо ин намедонистагиам дуруст эътибор намедиҳам, мегуфт падари сарватмандам. Ман пай бурдам, ки баъзеҳо бо такаббуру худситоӣ фикри худашонро хато бошад ҳам бо кафки даҳонашонро парронда гузаронда намешаванд. Онҳо гарчанд кафки даҳонашонро ба чор тараф парронда дар бораи он чӣ ки худашон дуруст намедонанд гап мезананд. Ин махсусан дар олами пулу молиявӣ ва сармоя хеле зиёд аст. Ман борҳо мушоҳида кардам. Агар шумо доир ба баъзе масъалаҳо фикри аниқу дуруст надоред ё ин ки аниқтар намедонед, беҳтарин роҳ ин маслиҳат бо мутахассисони ҳамин соҳа ва ё ин ки ба шумо хеле хуб карда таҷрибадорон мебошанд, ки ба шумо фаҳмонда диҳанд. Ва ё ин ки агар ба худатон боварии комил дошта бошед, пас китобҳою дастурамалҳои заруриро оиди ҳамин масъалаҳо ёфта ба худомӯзии хеле машғул шавед. Қисми 8. Аз чӣ бояд оғоз кард? Тилло дар ҳама ҷо ҳаст, вале одамон дида тавонистани онро наомӯхтаанд. Ман гуфта метавонистам, ки сарвату боигариро ман осон ба даст овардам, вале ин тавр нест. Барои ҳамин ҳам ба саволи чӣ тавр ман оғоз кунам, чӣ тавр оғоз кардан мумкин, ман таклиф мекунам, ки рафту тарзи андешаронӣ, хулосабарориро, ки ман овардам, аз нав дида чуқуртар таҳлил карда бароед. Муомилотҳою додугирифтҳоро и хубро, фоидаоварро ёфтан душвор нест. Ба таҷрибаи ман бовар кунед. Ин ба монанди ҳай кардан, рондани велосипед мебошад. Аввал каме ба тарафҳо мекалавед, вале баъдтар ром шуда оромона рафтан мегиред. Вале вақте ки сухан оиди пул меравад, пас бояд қарори қатъиро дуруст қабул кардан зарур аст, зеро барои аз калавиданҳо, калавишҳо эмин мондан аз шумо вобастагии калоне дорад. Барои он ки миллионҳои бобарорро ёбед, ба даст оред, муомилотҳои заруриро ҳал намоед, шумо бояд нобиғаи молиявии худро ба ёрӣ ҷиғ занед. Ман боварии комил дорам, ки ҳамин гуна нобиға дар ҳама инсонҳо ҳаст, ҳама онро доранд. Фақат ҳамаи моро аз аввал таълими нодуруст доданд, ки решаи ҳамаи ин бадиҳо пул аст ва ҳамин хел тарбия намуданд. Моро касбу ҳунар меомӯзонанд, то ки мо барои пул кор кунем, вале ҳеҷ кас ба мо роҳи чӣ тавр кардан лозим, ки пулро маҷбур кунед, ки барои мо кор кунадро ба ҳеҷ кас намеомӯзонад. Ба ҳама мегӯянд, ки шумо оиди муносибатҳои молиявӣ хотирҷамъ бошед, зеро ин тарафи масъаларо ширкату корхонаҳо ва давлат иҷро мекунад. Дар асоси таҷрибӣ ба ҳама маълум бояд касб омӯхтан лозим, кор кардан лозим, пул кор кардан лозим ва онро сарф кардан лозим. Афсӯс, хеле афсӯс, ки аз рӯи ҳамин тарз 90% зиёдтар аҳолии ғарб амал мекунанд, зеро кор ёфтану кор кардан барои пул ин роҳи аз ҳама осони зиндагист. Вале агар ки шумо чун ҳама шудан нахоҳед, пас ман ба шумо 10 қадами бедор намудани нобиғаи молиявиятонро пешниҳод мекунам. Ман ҳамин қадамҳоро пешниҳод мекунам, ки худам аз ҳамаи онҳо гузаштаам. Агар шумо хоҳед, ки баъзеи онро такрор карданӣ шавед, ин бисёр ҳам хуб аст. Агар не нахоҳед, худатон фикр карда ба худатон мувофиқу маъқулашро ёбед. Боре дар Перу ман аз тиллоҷӯи 45-сола пурсидам, ки чӣ тавр вай ҷойҳои тиллодорро мефаҳмаду аз куҷо пай мебарад. Вай ба ман гуфт: тилло дар ҳама ҷо ҳаст, вале одамон онро пай намебаранд. Ман сухани ӯро тасдиқ мекунам. Ҳар гоҳе ки ман ба ҷустуҷӯи моликияти ғайриманқул меравам, дар як рӯз 4-5 вариантҳои хубу харидании моликияти ғайриманқулро меёбам, ҳолон ки дигарон ягон то ҳам аз он ҷой ёфта наметавонанд. Ҳатто агар дар ҳамон ҷойҳои ман ёфтаро касе ёфта бошанд ҳам, кофта бошанд ҳам. Асоси кор он аст, ки онҳо ба тараққӣ додани пешбурдани нобиғаи молиявии худашон машғул нашуданд. Ман ба шумоён 10 қадамро барои пешбурди қудрате, ки Худо ба шумо додааст ва ҳамон қудратро фақат шумо назорат карда метавонед, пешниҳод мекунам. Якум, сабаб ва омилеро ёбед, ки аз воқеат пурқувваттар бошад. Қудрати рӯҳ. Вақте ки аз одамон мепурсам, ки оё мехоҳанд то ки сарватманду аз ҷиҳати молиявӣ озод бошанд, аксарияташон ҳа мегӯянд, ҳамин хел. Аммо дар амал тамоман дигар хел аст. Роҳ бисёр ҳам душворгузар ва пур аз машаққат менамояд. Беҳтараш кор кардан барои пул мебошад. Боре ман ба духтаре, ки орзуи дар дастаи Олимпии Штатҳои Муттаҳидаи Америка иштирок карданро мехост, шинос шудам. Вай ҳар субҳ соати 4 бояд аз хоб хеста то вақти таҳсилаш 3 соат машқу тамрин мекард. Вай ҳатто рӯзҳои истироҳат бо дӯстонаш барои дамгирӣ намерафт, зеро дарс тайёр мекард, то ки дар хондан низ аз дигарон оқиб намонад. Вақте ки ман аз ӯ пурсидам, ки сабаби ин хела фидокорӣ ва меҳнатдӯстии бисёр зӯрталаб дар чист, вай ҷавоб дод, ки ман ҳамаи инро барои худам ва барои онҳоеро, ки ман дӯст медорам, мекунам. Муҳаббат ба ман барои иҷрои нақшаам, барои паси сар намудани ҳамаи душвориҳо мадад ёрдам мерасонад. Сабаб ё ин ки мақсад аз хостан ва ё нахостан вобастагии зиёд дорад. Вақте ки аз ман мепурсанд, ки сабаб чист, ки ман сарватманд шудан мехостам, ман ҷавоб медиҳам, ки сабаб ин ки дар вуҷудам эҳсоси амиқеро хостам ва нахостан танҳо пайдо мекунад. Баъзе онҳоро номбар мекунам. Аз нахостанҳо сар мекунем, зеро аз ҳаминҳо хостанҳо ба вуҷуд меояд. Ман намехоҳам, ки тамоми умр кор кунам. Ман он чӣ ки ба он падару модарам ҳаракат мекарданд, аниқа ҷои кори дуруст барои ман ба ман барои дигарон кор кардан маъқул нест. Бисёр ба ман алам мекард, ки ягон бор падарам ба тамошои бозии футболи ман наомадааст, зеро ҳама вақт серкору банд буд. Боз ин алам мекунад, ки падарам барои кор тамоми умрашро бахшидааст, вале вақте ки вай вафот кард, ҳамаи он чиро, ки ӯ кор карда ёфта буд, гирифт. Сарватмандон тамоман дигар хеланд. Онҳо ҳам хеле зиёд меҳнат мекунанд ва ҳаме ёфту тофташонро ба фарзандонашон ба мерос медиҳанд. Акнун оиди хостанҳо. Ман мехоҳам, ки озод бошам, то ки ҷаҳонгардӣ кунам, ҷаҳонбинӣ кунам ва он тарзи зист, ки ба ман маъқул аст, ҳамон тавр зиндагӣ кардан хоҳонам. Ман мехоҳам, ки аз ҷавонӣ ин корро кунам. Ман мехоҳам, ки вақти худам ва ҳаёти худамро худам соҳибӣ кунаму худам онро идора кунам. Ман мехоҳам, ки пул барои ман кор кунад. Ман борҳо пуламро гум кардам, вале инро пурсаброна таҳаммул карда тавонистам. Ва на ана ҳамон эҳсосотҳо дилам маро маҷбур карданд, ки аз ҷой хезаму аз нав ба пеш равам. Ман мехостам, ки то 42 солагӣ пурра озод шавам, вале ин озодӣ дар 47 солагӣ ба ман муяссар гардид. Ва дар ин давра ман чизи зиёдеро ба худ омӯхтам, ба худ гирифтам. Ман гуфтанам мумкин, ки ин хеле осон буд. Не, не, аслоҳо ин хеле осон набуд, вале хеле душвор ҳам набуд. Таҷрибаи ман нишон медиҳад, ки бемақсади аниқу ба қуввату муайян дар ҳаёт ҳама чиз ҳам ҳама кор хеле душвор мегардад. Агар барои омӯхтан мақсади аниқе надоред, пас ба шумо хондани давоми ин китоб шарт ва зарур нест, зеро ин ба шумо бисёр ҳам душвор менамояд. Якум, ҳамарӯза интихоб кунед. Қудрати интихоб, имконияту интихоб кардан ин дар одамон чизи асосӣ, ки мехоҳанд дар ман дар мамлакати озод зиндагонӣ кунанд. Ман мехоҳам, ки ҳуқуқи интихобро дошта бошам. Ҳар як долларе, ки ба даст меояд, имконият медиҳад, то ки мо сарватманд шавем ё ин ки фақир ва ё ин ки миёнаҳол бошем. Шумо ба ман бигӯед, ки барои хариди чиҳо шумо одат кардед, ман кӣ будани шуморо мегӯям. Фақирон оиди харидкунӣ одатҳои бад доранд. Ба ман бошад, бахт омад карда буд ва падари сарватмандам ба ман фарқи актив, дороӣ ва пассив, қарзро фаҳмонда дода буданд. Аз ҳамин сабаб ман аз хурдӣ мехостам, ки сарватманд шавам ва фаҳмида будам, ки барои сарватманд шудан бояд активҳои дороиҳои ҳақиқиро харидорӣ намоям. Дӯсти ман Майк бошад, ба мерос хеле активи зиёд, дороиҳои зиёдеро гирифта буд ва мебоист вай роҳҳои онро нигоҳ дошта тавонистан ва зиёд карданашонро омӯзад. Бисёр оилаҳои сарватмандон дар насли оянда аллакай қисми зиёди дороиҳояшон, активҳояшонро аз даст медиҳанд, зеро онҳо ворисонашонро наомӯзондаю дуруст тарбия накарда мераванд. Бисёриҳо сарватманд шудан намехоҳанд. 90% фикр мекунанд, ки ин аз ҳад зиёд серташвиш аст. Барои ҳамин ҳам баҳонаҳои зиёде ба монанди «ман ба пул коре надорам», «ҳоло ман ҷавонам, вақташ расиду зиёдтар пул ҷамъ кунам, кор кунам, баъд дар ин бора оянда фикр мекунам» ва ғайраҳоро мегӯянд. Ин суханҳою гуфтаҳо шахсро аз ду чиз маҳрум мекунад. Якум, вақт, ки худаш худи вақт актив, дороии хеле бебаҳо, гаронбаҳо аст, ва дуюм, омӯхтан. Аммо ҳаёт ба мо имконият медиҳад, ки бояд чӣ тавр вақти худро гузаронем ва бо маблағҳоямон чӣ кор кунем ва оиди чӣ фикру андеша ронем. Интихоб барои ҳама ҳаст. Ман боигариро интихоб мекунам ва ҳар рӯз ҳаминро интихоб мекунам. Дар ин ба шумо ақлу хирататон бояд мадад кунад. Фаҳму фаросататонро кор фармуданатон зарур аст. Баъди он ки мо калон шудем, ҳар шахс метавонад дар бораи чӣ тавр пур кардани ақлу хирадаш соҳибихтиёр аст. Шумо метавонед тамоми рӯз телевизор тамошо карда истироҳат кунед, равед голфбозӣ кунед ва ё ин ки ба курси омӯзишии нақшагирии молиявӣ раведу бисёр чизҳои навро омӯзед. Бисёриҳо мехоҳанд якбора сармоягузор шаванд ва ба ҷои он ки аввал сармоягузориро омӯзанд, онҳо ба ин кор даст мезананд. Як нафар сарватмандзани шиносамро ғорат карданд. Онҳо ҳамаи чизҳои электрониро ба худ бурданд, вале ба китобҳо нарасиданд. Ана ҳамин хел 90% одамон телевизор мехаранд ва 10% онҳо китобҳои заруриро мегиранд. Ман бошам, ба курсҳои омӯзишӣ меравам ва хеле ба ман курсҳои дурӯза маъқуланд, зеро дар онҳо хеле чизҳоро омӯхтан, шунидан, донистан мешавад. Соли 1973 аз эълони телевизор фаҳмидам, ки курсҳои серӯзаи харидани моликияти ғайриманқул бегаравро барпо мекарданд. Ман аз баҳри 385 доллар баромада маблағро сарф карда дар ҳамин курсҳои омӯзишӣ иштирок кардам ва боварии калон дорам, ки аз ин омӯзиш Ман 2 миллион доллар зиёдтар фоида дидам. Ин семинар ҳаёти манро ба тарзи ба куллӣ дигаргун сохт. Ана ҳамин курс сабабгори он шуд, ки мо дигар то охири умрамон ҳам кор накунем ҳам мешудааст. Ҳар сол ақаллан ба ду хел ҳаминхела омӯзиши курсҳо меравам. Ман аудиокитобҳои зарурӣ ва дискҳоро харидорӣ мекунам ва аз онҳо меомӯзам. Боре ман суханронии як сарватмандеро шунидам ва ман ба гуфтаҳои вай розӣ набудам. Ман суханҳои вайро 20-25 маротиба гӯш кардам, баъд фаҳмидам. Ин хеле аҷоиб буд. Ман аз ин таҷрибаи сармоягузорӣ беҳтарини ҳамон давра чизи зиёде омӯхтам. Акнун ман оиди ҳамон масъалаҳои таҳлили худро мекунам. Ана оиди ин масъала Доналд Трамп чӣ мекард ва ё Уоррен Баффет чӣ ва ё Ҷорҷ Сорос чӣ? Барои ин ман бояд бо баромадҳою навиштаҳояшон онҳоро хонаму гӯш кунам, фаҳмам, омӯзам. Аз хондану омӯхтан таҷрибаи зиёдеро ҳосил мекунам. Агар шумо ин китобро то ҳамин ҷояш хонда истода бошед, пас аслоҳо шумо худхоҳу такаббурдор нестед, зеро шахсони такаббурдор китоб намехонанд, зеро онҳо худашонро маркази коинот ҳисоб мекунанд. Мо бисёриҳоро медонем, ки онҳо худашонро бисёр ҳам оқилу доно ҳисоб мекунанд, вале агар ба тавозуни онҳо нигоҳ кунед, тамоман акси инро мебинед. Гӯш карда тавонистан аз сухани беҳуда кардан хеле беҳтару хубтар аст. Барои ҳамин ҳам Худо ба инсонҳо ду гӯшу як даҳоне додааст. Баъзеҳо бошанд ба ҷои чизи навро шунидан баҳсҳои нодаркорию нолозимӣ мекунанд. Ман медонам, ки боигарӣ ба осонӣ ба даст намеояд. Ба ман мавқеи онҳое, ки якбора бой шуданианд, маъқул нест, ки мехоҳанд ба лотарея ва ё ин ки қимор бой шаванд. Ман дар биржаҳо бозӣ мекунам, баъзан бохт мекунам, вале ҳамеша аз пайи омӯхтану омӯхтан мебошам. Охир пеш аз он ки самолётрониро ёд гирӣ, аввал онро дуруст омӯхтан лозим. Ман бисёр ҳайрон мешавам ба онҳое, ки саҳмияҳо мегиранд ва моликияти ғайриманқулро мегиранд, вале намеомӯзанд. Ақлу хирадашон, фаҳму фаросаташонро дуруст кор фармуда наметавонанд. Аз он ки шумо як ва ё 2-3 хонаро харидаед, шуморо донандаи ин касб намегардонад. Сеюм, хеле бодиққат дӯстонатонро интихоб кунед. Қудрати ҳамкорӣ. Ман дарҳол мегӯям, ки ман дӯстонамро аз рӯи ҳисоботҳои молиявиашон интихоб намекунам. Ман дӯстоне дорам, ки хеле фақиранд ва ҳам боз дӯстоне дорам, ки миллионҳо дар як сол меёбанд. Асосан он ки ман аз онҳо бисёр чизҳоеро меомӯзам. Ҳа, ман ба сарватмандони зиёде дӯстӣ дорам ва аз онҳо меомӯзам, онҳоро меомӯзонам, зеро онҳо дар бораи корашон гап заданро хеле дӯст медоранд. Вале дӯстони фақирам бошанд, умуман дар бораи пул гап намезананд. Ман аз онҳо ҳам меомӯзам. Якчанд дӯстони ман дар як муддати кӯтоҳ миллиардер шуданд. 3 нафари онҳо як хусусиятеро фарқ карданд. Дӯстони фақирашон аз онҳо ягон бор напурсиданд, ки чӣ хел ба тезӣ ба ин боигарӣ соҳиб шудӣ, чӣ тавр онҳо ту миллиардер, миллионер шудаӣ, чӣ тавр ту сарватманд шудӣ. Ба ҷои ин онҳо асосан аз ӯ хоҳиш карданд, ки пул қарз диҳад ё барои ҷои кор ёфтан ба онҳо ёрӣ расонад. Огоҳӣ. Аслоҳо ба маслиҳати шахсони тарсончак ва фақирон гӯш надиҳед. Ман ҳам чунин дӯстон дорам ва медонам, ки онҳо чун чӯҷача сиб мебошанд. Баъзан аз телевизор эксперту таҳлилгарон пешгӯӣ мекунанд, болоравӣ ё пасравӣ мешавад гуфта. Шумо онҳоро гӯш кунед, вале ба ақлу хиради худатон кор кунед, фаҳму фаросатро кор фармоед. Ман гуфтаниам, ки аз ҳама асосияш ин содиқ мондан ба худ ва чун дигарон накардан аст. Сармоягузорони оқилу доно, хирадманд ба ҷойҳое сармоягузорӣ мекунанд, ки онҳо ҳоло ин ҷойҳо ин қадар ҳам маълуму машҳур нестанд. Онҳо медонанд, ки аз харид ҳамеша фоида мегиранд ва босаброна мунтазирӣ мешаванд. Онҳо дӯстони зиёд доранд ва ҳоли аҳволи бозорро хеле пешакӣ хабардор мешаванд. Барои ҳамин ҳам ба шумо дӯстони сарватманд лозиманд, то ки шуморо аз ҳолу аҳволи бозор хабардор кардистанд ва дар ин бораҳо бо шумо он масъалаҳоро муҳокима кунанд. Ана барои ҳамин ҳам дӯстони сарватманд ва ҳиссаи ҳисси молиявӣ, эҳсосоти молиявӣ ба ҳама зарур аст. Чорум, як равияро аз худ кунед ва аз пайи аз худ кардани дигараш шавед. Қудрати омӯзиши тез. Ҳар як нонпаз аз рӯи рецепти аниқе, ки дар сар дорад, нон мепазад. Ана ҳамин тавр барои онҳое, ки пул меёбанд, дар як мақол гуфта шудааст, ки одамон ҳамоне мешаванд, ки он чӣ ки мехӯранд. Ман бошам мегӯям, ки шумо он кас мешавед, ки ҳамонеро, ки омӯхтаед. Вале ба чизе хонда истода эътибор додан зарур аст, зеро ки қудрати ақлу хирад ва фаҳму фаросат хеле зиёд аст ва аз он чӣ ки шумо омӯхта истодаед, ояндаатон вобастагии калон дорад. Вақте ки ман 26 сола будам, дар омӯзишгоҳ рӯзҳои истироҳат иштирок карда, донишҳои зарурӣ гирифтам, ки оянда маро соҳиби миллионҳо доллар гардонид. Ҳамин омӯзишҳо сабаб гардиданд, ки ман баъзан дар як рӯз чанд сармоягузорӣ намуда, фоидаҳои калонеро ба даст меовардам, ки дигарон инхела фоидаҳоро ҳатто тамоми умр ҳам ба даст оварда наметавонистанд. Дар замони муосири мо, ки ҳар лаҳза тағйиротҳои зиёде ба амал меояд, акнун донишҳои мо хеле кӯҳна шуданд ва зарурият он аст, ки шумо чӣ тавр ба зудӣ донишҳои навро аз худ карда метавонед ва аз ин омӯхтанҳо донишу таҷрибаи бебаҳо мегиред ва ба шумо имконият медиҳад, ки тезтар соҳиби сарватҳои калон шудан гиред ва сарватманд гардед. Акнун он омилҳою роҳҳои пулёбӣ дар давраҳои общинаи ибтидоӣ пайдо шуда буданд ва амал мекарданд, хизмати худро карда шуданд, ба охир расиданд. Панҷум, аввал ба худ маблағгузорӣ намоед. Қудрати боинтизомӣ, қавииродагӣ будан. Агар шумо худро дошта натавонед ва худро идора карда натавонед, пас ҳаракати сарватмандшавиро аслоҳо накунед. Агар шумо сармоягузорӣ кунед пулҳоеро ва пулдор шавед ва баъд онро гум кунед, аз ин чӣ фоида ва чӣ ин чӣ лозим аст? Асосан интизоми қавӣ надоштан ва қавиирода набудан ба бисёриҳое, ки аз бурди лотарея соҳиби пул шуданд, тез онро аз даст медиҳанд, монанд аст. Ана ҳамин набудани қавииродагӣ сабаб мегардад, ки ҳамин ки соҳиби пуле шаванд, дарҳол аз пайи харидани автомашина ё ин ки сайру саёҳатҳои зиёде мешаванд. Ман намедонам, ки аз ин 10 қадами гуфтаам кадомаш асоситар аст, вале ин қадамҳои душвор мебошад. Падари сарватманд мегуфт, ки дар зиндагӣ ҳамеша ба ҳар яки мо зарбаҳо зада мешавад, зеро онҳо яке ин корро мекунанд, ки онҳо интизоми хуб надоранд ва худро идора карда наметавонанд. Дар дарсҳо ман ба шогирдонам мефаҳмонам, ки бояд ба идоракунию тараққиёт эътибор диҳанд. Барои он ки кори мустақилонии худро сар кунанд, бояд аввал маҳорати идоракуниро аз худ кунанд, омӯзанд. Якум, бояд идора карда тавонистани муомилоти пулию аз худ кардан ва идора карда тавонистан муомилотҳои асосии пули молиро. Дуюм, идоракунии одамонро омӯхтан дар кор ва онҳоро идора карда тавонистан зарур аст. Сеюм, идора карда тавонистани вақти худро омӯзанд ва онро дуруст идора карда тавонанд. Ман бошам, ин маҳорати идоракунии онҳоро ба ҳама зарур меҳисобам, зеро ин ҳамин ҳамаи соҳаҳои зиндагиро ба ҳама соҳаҳо зарур аст ва дар ҳама ҷо кор медиҳад, ҳам дар оила, ҳам дар вазифа ва ҳам дар байни ҷамъият. Ҳамаи ин маҳоратҳо ҳам дар ҳаёт хеле хуб мадад мекунанд, ба шарте ки худи шумо соҳиби интизоми қавӣ ва худогоҳ бошед. Ҳамин ибораи аввал ба худатон пул диҳед нахустин дар асари Ҷорҷ Клейсон, сарватмандтарин шахси Бобул, баён карда шуда буд. Китоби мазкур миллионҳо нусха чоп шуда, хеле ба тезӣ ба фурӯш рафтааст. Гарчанде миллионҳо аз он баҳраванд шуда бошанд ҳам, вале хеле қисми каме аз онҳо ин суханро пайравӣ мекунанд. Мегӯянд, ки як сурат ҳазор хел суханро арзанда аст. Барои ҳамин ҳам биёед ҳисоботи молиявии онҳоеро, ки аввал ба худ пул медиҳанд, бо онҳое, ки ин корро намекунанд, муқоиса мекунем. Шахсоне, ки аввал ба худашон пул медиҳанд, онҳо ҳар моҳ аз ҳисоби даромадашон аввал барои худашон маблағ ҷудо мекунанд ва баъд дигар андозҳою пардохтҳо, дигар сарфҳоро пул ҷудо мекунанд. Гарчанде ки миллионҳо нафар китоби Клейсонро хонда бошанд ҳам, онҳо як корро намекунанд. Ман медонам, ки ин сухани ман ба онҳое, ки хеле ҳам худашонро бо виҷдон ҳисоб кардан мехоҳанд, ки аввал аз андозу аз дигар қарзҳо бояд супуранд, вале ман мегӯям, ки ин албатта он андозу пардохтҳоро супоридан ҳатмист, шарт аст, вале бояд аввалаш барои худашон пул ҷудо кунанд. Ману ҳамсарам шиносҳои зиёде дорем аз ҳисоби муҳосибон, иқтисодчиён, кормандони банкҳо ва ҳамаи онҳо, ки хеле мутахассисони хуби соҳаи худашон мебошанд, вале ҳамаи онҳо ҳамин тавр ҳамчунин дар охир ба худашон пул ҷудо мекарданд. Дар ҳаёти ман буданд вақтҳое, ки ҳисоботи пулии ман назар ба хароҷотҳоям кам буд, вале ман ба ҳар ҳол дар ҳама ҳолатҳо ҳам аввал барои худам пул ҷудо мекардам. Аз ин кори кардаи ман муҳосибҳо, кормандон ва дигар рафиқонам ба ваҳму тарсу ҳарос меомуданд, вале ман ин кори худро тарк намекардам. Яъне аввал барои худам пул ҷудо карда ба худ пул медодам, зеро ана ба ҳамин масъала ҳам китоби сарватмандтарин шахси Бобул бахшида шудааст. Қудрати худогоҳӣ, интизоми қавӣ ва қудрати ақлу хиради мустаҳкамро нишон медиҳад. Ин китоб ба шумо нишон медиҳад, ки натарсида мардонавор ба муқобили ҷараён чӣ тавр рафта сарватманд шудан мумкин аст. Ман пассивҳои зиёде дорам, вале ба ҷои ман дигарон маблағ месупоранд, зеро ман онҳоро ба иҷора додам. Ана барои ҳамин ҳам шарти асосӣ он аст, ки асло қарздор нашавед. Ман ҳам ҳамин андозҳоро месупорам. Ману ҳамсарам обрӯи калон дорем. Мо аз ҳеҷ кас наметарсем, вале мо ҳамеша роҳи наву дурустеро меёбем, то ки ҳам маблағҳоямон зиёд шавад ва ҳам тамоми пардохтҳоро сари вақт супорида тавонем. Вале асоси асосаш он аст, ки аввал ба худамон маблағ ҷудо мекунем. Барои он ки аввал ба худ маблағ ҷудо кунед, бояд ҳаминҳоро дар хотиратон нигоҳ доред. Якум, ҳеҷ вақт имкон надиҳед, ки дарҳол шумо қарзҳои шумо зиёд нашаванд. Хароҷотҳоро ҳамеша назорат баред. Аввал қатори активҳоро, дороиҳоро зиёд кунеду баъд ба фикри хариди автомашина, хона ва ё ин ки дигар хароҷотҳо шавед. Дуюм, вақте ки пулатон нарасад, аслҳо ба сарф кардани пасандозҳо саросема нашавед ва ақлу хиради шумо роҳҳои нави пулкоркунӣ, пулёбиро пайдо кунад беҳтар аст. Ман борҳо ба вазъиятҳои душвори молиявӣ рӯбарӯ шудам, вале ҳамеша ман аз ӯҳдаи ҳимояи қатори активҳо, қатори дороиҳоям баромада тавонистам, барои он ки ман ба ақлу хирадам кор мефармоям, фаҳму фаросатамро дуруст кор фармуда метавонам, роҳҳои нави даромади пулиро ёфта метавонам. Фақирон бошанд, ҳамеша аз пасандоз пул мегиранд. Сарватмандон бошанд, аслҳо аз пасандозҳояшон маблағ намегиранд ва пасандоз барои зиёд кардани пул, барои зиёд кардани фоида мебошад. Қоидаи аввал ба худ пул бидеҳ маънои онро надорад, ки аввал ба худат маблағҳоро ҷудо карда, баъд аз гуруснагӣ бимирад. Ҳаёт ба инсон барои ба ҳар як инсонҳо барои он дода шудааст, ки аз шириниҳои ҳаёт, зиндагӣ лаззат баранд. Ва агар шумо ақлу хиради молиявии худро, фаҳму фаросататонро дуруст истифода баред ва шумо сарватманд шуда, ҳамаи хоҳишҳоятон албатта ба иҷро. Шашум, ба брокерҳо, миёнаравҳо пули нақд диҳед. Қудрати маслиҳати хуб. Баъзан ман мебинам, ки барои фурӯхтани хонаҳои эълони зерин меовезанд: бемиёнадароҳо фурӯхта мешавад. Падари сарватманд ҳамеша мегуфт, ки хизмати мутахассиси хубро бояд қадрдонӣ намуд ва ман ҳамин хел меҳисобам. Имрӯз дар ширкати ман мутахассисони баландпояи муҳосибӣ, иқтисодӣ, ҳуқуқӣ ва брокер миёнаравони ба қуввате кор мекунанд, ки онҳо қувваю қудрати калон доранд ва фаъолият мебаранд, зеро бо онҳо ман маоши баланд медиҳам, то ки онҳо дар вазифаашон фоидаҳои калон ба ман оранд. Ман дар замони мо ҳамамон дар замони босуръати тараққиёту дигаргуниҳо зиндагонӣ карда истодем ва ин мутахассисон аз мутахассисон аз ҳамаи ин навигарию пешравиҳо маро огоҳ мекунанд, маро бохабар мегардонанд. Баъзеи онҳо ба ман кор омӯзондаанд ва ҳоло ҳам онҳо ба ман кор карда истоданд. Миёнравии хуб ҳамеша фоида меорад, ба монанди оне ки вай барои замини холиро ба 9000 доллар харида, ба 25 000 доллар фурӯхтан ёрӣ расондааст. Маблағе ки ман ба брокеру миёнарав месупорам, назар ба оне ки ман фоидаю даромад мегирам, хеле зиёдтар аст. Миёнарав, брокерҳо инҳо гӯшу чашмони моанд. Онҳо ҳамеша дар ҷои коранд. Барои ҳамин ҳам дар он ҷо будани ман шарт зарур нест. Беҳтараш ман голфбозӣ мекунам ё ба истироҳат меравам. Вақте ки ман ба мутахассисони кироя суҳбат мекунам, пеш аз ҳама мепурсам, ки чӣ қадар саҳмия дорад ва чӣ қадар молу мулк дорад ва чӣ қадар андоз месупорад. Ман муҳосибзане дорам, ки бо баробари кор дар ширкати ман боз худаш ҳам тиҷорату моликияти ғайриманқулӣ дорад. Ана аз ҳамин сабаб ҳам ман бо ӯ кор мекунам. Боз як нафар муҳосиб ба кор омад. Азбаски вай бо тиҷорати майдачӯйдаҳо овора буд ва тиҷорати мо ҳам аз ҳамдигар фарқ мекард, ман ӯро ба кор қабул накардам. Бояд мутахассисонеро ба кор қабул кунед, ба кор гиред, ки онҳо ҳамфикру ҳамақидаи шумо бошанд. Бисёр мутахассисон вақти зиёди худро ба омӯзиш сарф мекунанд ва аз ҳаёт оқиб намемонанд. Ана ҳамин хела мутахассисҳо ин активҳо, дороиҳои калони шумоянд ва агар шумо ба онҳо аз рӯи инсоф муносибат карда тавонед, онҳо ба шумо фоидаҳои худ, даромадҳои зиёде оварда метавонанд. Ман фикр мекунам, ки яке аз корҳои асосии ин идора кардани кормандон мебошад. Баъзеҳо идора кардани шахсонеро меписанданд, ки онҳо аз худашон нодону бефаҳмтар бошанд, вале аслҳо идора кардани аз худашон болотарҳоро, донотарҳоро намеписанданд ё ин ки ин онҳоро кор фармуда наметавонанд. Маҳорати баланди идоракунӣ доштан ҳамон вақт маълум мегардад, ки агар шахсони аз худат баландтару оқилу донотар, хиратмандтарро кор фармуда тавонӣ ва маоши онҳоро дода тавонӣ. Ана барои ҳамин ҳам дар ширкатҳо шӯрои директорон амал мекунад. Ана ҳамин хела шӯроҳо ба шумо ҳам лозим аст ва ҳамчунин фаҳмиши молиявӣ шарт ва зарур аст. Ҳафтум, ҳамчун ҳиндуҳои бахшанда бошед. Қудрати безаҳмат гирифтани баъзе чизҳо. Вақте ки аввалин аврупоиён ба сарзамини Америка омаданд, Аз баъзе урфу одатҳои ҳиндуҳои таҳҷоӣ ба ҳайрат меомаданд. Вақтҳое ки ҳавоҳо хунук шудан гирифтанд, ҳиндуҳо ба аврупоён кӯрпаҳо, болопӯшҳои гарм доданд. Аврупоён ин кӯрпаҳо, ин болопӯшҳоро тӯҳфа пиндошта буданд, вале вақте ки ҳиндуҳо баргардон додани онҳоро, ин кӯрпаҳоро талаб карданд, аврупоён хафа шуданд. Ҳиндуҳо бошанд, вақте ки фаҳмиданд, ки аврупоён ин кӯрпаҳоро бозпас додан намехоҳанд, онҳо ҳам хафа шуданд. Ана аз ҳамин ҷо ибораи бахшандагони ҳиндуҳо пайдо шудааст. Ин як нофаҳмӣ байни қавмӣ буд. Дар олами ин қатор активҳо, дороиҳо дар он ҷое ки дороиҳо ҳукмронӣ мекунанд, ҳамин тавр чун ҳиндуҳо бахшанда бояд шуданд. Онҳое ки хоҳиши сарватманд шудан доранд, бояд амал кунанд. Сармоягузорони таҷрибадор асосан ба он масъала ҳавасманд мебошанд, ки ҳарчи тезтар ман бояд пулҳоямро боз баргардонда гирам. Ба ғайр аз ин, онҳо аниқ донистанианд, ки кадом чизро бепул мегиранд. Ана барои ҳамин ҳам барои мо коэффисиенти боздиҳи сармоя хеле аҳамияти калон дорад. Ман як қисми хонае, ки дар маҳаллаи зистамон ҷойгир шуда буду дар гарави банк меистод, харидам. Банк ба ин қисм 60 000 доллар талаб мекард. Ман 50 000 доллар пешниҳод кардам. Кор ҳал шуд. Ман ин қисми худамро зимистон ба сайёҳон ба иҷора ба 2500 долларӣ медиҳам ва баҳорон ба 1000 долларӣ иҷорапулӣ муқаррар кардам. Ман таи 3 сол пурра маблағи худро барқарор карда тавонистам ва ин сармоя акнун ҳамчун актив, ҳамчун дороӣ ба ман хизмат мекунаду фоида меорад. Ана ҳамин хел оиди хариди саҳмияҳо ба ман мутахассисам телефон карда хабар дод, ки ширкати бонуфузе саҳмия фурӯхта истодааст ва маълум ки моли навро ба бозор мебарорад. Ман дарҳол аз ҳамон саҳмияҳо харидорӣ намудам ва баъди чанд вақт ман маблағи худро бозпас гирифтам ва аз он хеле фоидаи калоне ба даст овардам. Гуфтан мумкин, ки агар умумӣ карда гӯем, аз 10 сармоягузорие, ки ман мекунам, дар ду сетояш ман албатта фоидаи хуб мегирам, дар панҷ шаштои он қариб ки баробарӣ ва дар ду сетои муомилот бошад, баъзан зарар ҳам ба зарар ҳам меанҷомад. Ҳаминро гуфтан зарур аст, ки ман ба ҳамон маблағи зиёда тие, ки барои сармоягузорӣ сарф мекунам, ки вай озод аст ва аз бохти он ҳам ман зараре намебинам. Баъзеҳо пулашонро дар банк дар пасандозҳо мегузоранд. Албатта, ин бад нест, вале ин фоидаи хуб надорад, намеорад. Ман ҳамеша ҳаракат мекунам, ки пуламро сармоягузорӣ намуда, соҳиби заминҳо, боғҳо, иншоотҳо ва ё ин ки ягон чизи дигари фоидаовар шавам. Дар ин бора китобҳои зиёде навишта шудааст. Аввалин ташкилкунандаи Макдоналдс Рей Крок гамбургерро фурӯхта, оянда ба замину бино соҳиб мешуд. Ана ҳамин тавр сармоягузорони оқил на танҳо баргаштани сармояро нигоҳ, онҳо боз мехоҳанд, ки соҳиби активҳо, дороиҳои зиёдтар гарданд ва ин дороиҳоро, ин активҳоро ба онҳо хизмат мекунаду фоида меорад. Ана барои ҳамин ҳам ақлу хирад ва ҳисси молиявӣ шарт ва зарур аст. Ҳаштум, сармояи худро барои харидани воситаҳои гаронқимат истифода баред. Писари як дӯсти ман, ки 16сола буд, сарфҳои беҳудаи хеле зиёде дошт. Ӯ ба назди падараш омада хоҳиш мекунад, ки ба ӯ ҳам падараш мошин харида диҳад, зеро писари аксари ҳамсинфонаш аллакай мошиндор буданд. Писараш хоҳиш карда буд, ки ба ӯ барои аз ҳисоби пасандози барои хонданаш, омӯхтанаш гирифтан иҷозат диҳад. Ин дӯстам ба назди ман омада маслиҳат пурсид, ки чӣ кор кунад, мошин харида диҳад ё ин ки не. Ман ба вай дӯстам гуфтам, ки хуб, ту ин масъаларо ба 2-се моҳ ҳал мекунӣ, вале баъд ояндаи ӯ чӣ мешавад? Ту беҳтараш ҳамин хоҳиши мошинхариро истифода бурда, ӯро омӯзонданат беҳтар мебошад. Дӯстам рафт. Пас аз 2 моҳ мо вохӯрдем. Чӣ шуд, барои писарат мошин харидӣ ё не? Пурсидам ман. Не, ман ба вай $3000 пул дода ба писарам роҳ нишон додам, ки ту коре карда ин пулро ба $6000 мекунӣ ва баъд мошин харӣ. Аз рӯи маслиҳати ту ба вай гуфтам, ки ту хоҳ саҳмия харӣ, хоҳ дар бозӣ иштирок кунӣ, ту роҳи пулкоркуниро бояд ёбӣ. Вай ҳозир китоби маҷаллаҳои даркорӣ оварда хонда истодааст. Ман ба дӯстам гуфтам, ки агар писарат пули туро тамоман гум кунад, чӣ мешавад? Дӯстам гуфт: медонӣ, гуфт вай, кирои гап нест, бигузор дар ҷавонӣ таҷриба гирад, то ки дар оянда қадами дуруст монда шахси бобарору муваффақ гардад. Ана ҳамин тавр барои дуруст равона кардани пул, барои сармоягузории бобарор фикру андешаи дуруст, фаҳму фаросати оқилона ва эҳсосоти молиявӣ хеле зарур аст. Мана боз як мисол. Агар мо ба 100 нафар $10 000 пул диҳем, дар охири сол 80% онҳо ин пулҳоро ба тезӣ сарф мекунанд ва дар дасташон ягон цент ҳам намемонад. 15-16% онҳо мумкин ки 5-10% зиёдтар кунанд. 4 нафари онҳо бошанд, ин $10 000-ро то $20 000 ва ё ин ки ё миллион мерасонанд. Ман мисоли дигарон чизҳои қиматбаҳоро хеле дӯст медорам, вале ман ягон бор ин чизҳоро ба қарз нагирифтаам. Бисёрҳо одат карданд, ки барои хариди чизҳои қиматбаҳо барои оилаву хонаашон аз банкҳо қарз мегиранд. Ман ҳам метавонистам, ки мошини аввалинамро аз ҳисоби қарзи банк гирам, вале ба ҷои ман дороиҳои ман активҳо харидорӣ намуда аз ҳисоби фоидаашон баъд ман мошиндор шудам. Ҳар чӣ қадар шумо худатон наздиконатонро ба он ки бояд шумо роҳбарии пулро ба даст гиред, ҳамон қадар беҳтар аст, зеро пул ба шумо кор мекунад. Пул қувваи бузурге дорад. Афсӯс, ки баъзеҳо қувваи пулро бар зидди худашон истифода мебаранд. Агар ҳисси молиявӣ шуморо бо ақлу хират, фаҳму фаросат кофӣ набошад, пас пул ба шумо фармонфармо мешавад. Барои он ки ба пул фармон диҳеду фармон кунед, бояд боақлтар будан зарур аст. Ана он вақт пул ба шумо хизмат мекунад ва пул барои шумо хизмат карда пул меорад. Нӯҳум, барои худатон қаҳрамонҳо иш маъқулонро ҷудо кунед. Қудрати хаёлотҳо. Дар бачагиам ман аз бозии бейсболбозони номӣ Уилли Мей, Мейсон, Хенкон, Ион Берри ва дигарон ба ваҷд меомадам ва дӯстдоштагони онҳо ҳамаашон дӯстдоштагони ман буданд. Ман ҳам дар тими бачагона бозӣ мекардам. Мехостам мисли онҳо гардам. Ман дар бораи онҳо аз ҳама кору борашон, аз бозиашон ҳамаашон бохабар будам. Ҳамеша холҳояшонро, соатҳои машқкуниву тамринашонро хеле хуб медонистам. Ман таърихи онҳоро, ҳатто моҳонаи онҳоро медонистам. Ман ҳама худамро ба монанди онҳо шудан орзуи ҳавас мекардам ва ана ҳамин тавр роҳи беҳтарини омӯзиш аст. Мо баъзан ҳаминро гум мекунем. Вақте калон мешавем, қаҳрамонҳои худро аз хотир мебарорем. Имрӯз ба бачагони назди ҳавлии мо баскетболбозӣ мекунанд. Тамошо карда истода мебинам, ки онҳо ҳама ҷони майдача не, балки худашонро ба номи баскетболбозони машҳур ном мегиранд. Бачаҳо ба ин бозингарони номӣ тақлид мекунанд, мехоҳанд чун ҳамонҳо бошанд, чун ҳамон номдорон машҳур гарданд, чун онҳо бозӣ кардан мехоҳанд. Пайравӣ кардан ба қаҳрамонҳо, ба онҳо таассуб кардан, ин ҳам яке аз роҳҳои хуби омӯхтан аст. Вақте ки ман калон шудам, акнун қаҳрамонҳои ман дигарҳо шуданд ва ман ба онҳо монанд шудан мехоҳам. Инҳо Доналд Трамп, Уоррен Баффет, Питер Линч, Ҷорҷ Сорос, Ҷим Роҷерс ва дигарон мебошанд. Ман ҳамаи чизе ки дар бораи ҳамин шахсон, ҳамин сарватмандон бошад, мехонам, гӯш мекунам, меомӯзам. Ман бисёр маврид дар вақти гуфтушунид оиди мушкилотҳо мекӯшам, ҳаракат мекунам, ки чун Доналд Трамп ҷасурона рафтор кунам. Вақте ки ягон муносибатҳои бозориро таҳлил карданӣ шавам, ҳамчун Уоррен Баффет карданӣ мешавам. Ҳамин тақлидкунӣ ба қаҳрамонҳо маро зӯртару пурқудраттар мекунад, зеро тарзи ҳаёти корбарии онҳо маро ба пеш такон медиҳад, ба пеш ҳаракат мекунонад. Онҳо ки тавонистанд, ман ҳам албатта метавонам. Ана барои ҳамин ҳам ман маслиҳат медиҳам, ки ба худатон қаҳрамонҳои ба худ маъқулро ёбед. Даҳум, омӯзед ва ба шумо Худо медиҳад. Қудрати диҳанда ва бахшанда. Ҳар ду падарам ҳам устодони бузурги ман буданд. Ман дарси падари сарватмандамро додаро хеле хуб аз худ карда, тамоми умр онро истифода бурдам ва махсусан вай оиди хайру эҳсон кардан ба одамон, ба камбағалон, ба фақирон, муҳтоҷон хеле зиёд таъкид карда гуфта буд. Падари фақирам бошад, ба одамон вақти зиёди худро бо донишҳои худро дода буд, вале қариб ки ягон бор пули хайре накардааст. Вай мегуфт, ки агар пули зиёдатӣ вақте ки дар вай пайдо шавад, яъне зиёдтар пулдор шавад, баъд пул медиҳад. Падари сарватманд бошад, ҳам пул медод ва ҳам меомӯзонид. Вай боварии комил дошт, ки бояд аз рӯи омили он ки хоҳиши ягон чӣ гирифтанӣ бошӣ, аввал бояд доданат зарур амал мекард. Ҳатто вақте ки пулаш камтар бошад ҳам вай ба калисо ё ки ягон ташкилоти хайрия хайр мекард. Ман ба шумоён маслиҳат медиҳам, ки ҳар вақте ки ба шумоён ягон чизе зарур шавад ё ки аз чизе камбудие дошта бошед, пас аввал шумо бояд дигарашро диҳед, хайр кунед, садақа кунед ва Худо ба шумо зиёдтар карда албатта медиҳад. Ин қоида барои пул, барои ханда, барои ишқу муҳаббат ва барои дӯсту дӯстӣ ҳам хеле хуб кор медиҳад. Ҳамин кор ҳамеша ба ман ёрӣ мерасонад ва ман омили баргардандагии онро медонам ва ба он ба омили баргарданда буданаш боварии калон дорам. Вақте ки ба ман пул лозим шавад, аввал ман пул медиҳам ва ин пулҳо ба ман чандкарата шуда бармегардад. Вақте ки ман чизеро фурӯхтанӣ мешавам, барои фурӯши дигарон аввал ёрӣ медиҳам ва роҳи ман кушода мешавад. Чандин сол пеш ман як мақоли хуберо шунида будам, ки гуфта шуда буд: ба диҳандагон Худованд худаш медиҳад. Падари сарватмандам мегуфт, ки фақирон назар ба сарватмандон чашмгурусна мебошанд. Агар инсон сарватманд бошад, албатта ба дигарон медиҳад, хайрия мекунад, садақа мекунад. Ман, мегуфт вай, дида истодам, ки ҳамеша ба ивази хайрияю садақаҳои ман дода, Худованд чандин карата ба ман бармегардонад. Барои ҳамин ҳам вақте ки шумо мушкилоти молиявӣ дидед, дарҳол хайр кунед ва ин мушкилотҳои шумо ҳал хоҳанд шуд. Баъзан ба назаратон менамояд, ки одамон дуруст табассум намекунанд, ҳама ба фикру хаёлашон банданд, ҳама ғамгинанд. Ман ба онҳое ки табассум мекунам, ба ҳамаи онҳо табассум мекунам ва бисёриҳо табассумкунон ба ман нигоҳ карда ҷавоб мегардонанд. Беҳуда намегӯянд, ки дунё ин оинаи рафтори худи мост. Барои ҳамин ҳам ман такрор мекунам: омӯзед ва ба шумо Худо худаш медиҳад. Ман хеле хуб фарқ кардам, ки ҳар чӣ қадар дигаронро омӯзонам, худам ҳамон қадар бисёртар дониста мегирам. Баъзан ҳамин хел мешавад, ки баъзеҳо медиҳанду вале чизе намегиранд. Чуқур фикру андеша карда дидам, ки сабаби он ҷост, ки шахси асосан дода истода дар бораи гирифтан зиёдтар фикр мекунад. Вале бояд шумо оиди хурсандӣ аз додаатон фикр кунед. Шумо ки дода истодед, бояд хурсанд шавед. Ҳар ду падарам ҳам бо саховатмандӣ меомӯзонданд, ки аз онҳо бузургтар мешуданд. Дар дунё қувваҳое ҳастанд, ки аз мо дида хеле пурқудраттару оқилу доно ва хиратмандтар мебошанд. Албатта, ҳар шахс ба танҳоӣ ҳам комёб шуда метавонад, вале ба осонӣ ва ба Ба комёбӣ зафарҳои калон ҳам расидан мешавад, агар хайре карда тавонем. Фақат саховатмандтар шудан лозим ва он чӣ ки Худо ба шумо фаровон додааст, аз он ба дигарон додан, хайр кардан, садақа кардан лозим аст. Қисми нуҳум. Ҳар чӣ бештар донистан мехоҳед. Мана чанд кори аввалиндараҷа аст, ки бояд иҷро кард. Бисёрҳо мегӯянд, ки ин 10 қадами ман гуфта нокифоя аст, зеро дар онҳо фалсафаи аз амалҳои аниқ бештаранд. Вале ман фикр мекунам, ки фалсафаро низ фаҳмидан зарур аст. Барои баъзеҳо амал кардан аз фикр кардан беҳтар менамояд, аммо баъзеи дигарон бошанд, фақат фикр мекунанду, вале ҳеҷ гоҳ амале намекунанд. Барои ман бошад, фикру пешниҳодҳои нав хеле маъқул аст ва ман ҳам фикр карда амал карданро меписандам. Барои шахсоне, ки ба онҳо ки чӣ бояд кард ва аз чӣ бояд шурӯъ кард, яъне аз чӣ сар кардани корро донистанӣ мехоҳанд, якчанд маслиҳатҳои кӯтоҳе додан мехоҳам, ки дар асоси таҷрибаи шахсиям онҳо асос гирифтанд. Кори ҳозир карда истодаатонро бас кунед, дам гиред ва ҳаракат кунед, ки баҳогузорӣ кунед, кадомаш кор мекунад ва кадомаш кор намекунад. Ахмақӣ он аст, ки аз кори бесамар натиҷаи баландеро умедбастан мебошад. Аз баъди коре, ки ба шумо фоидае намеорад, тезтар бароед ва ягон ҷои навро дурусттаре ёбед. Фикрҳои пешниҳодҳои навро суроғ кунед. Ман пешниҳодҳои нави бобарорро аз китобҳо, аз маҷаллаҳо мекобам ва албатта меёбам. Масалан, ман боре китоби Ҷоуэл Московинро, ки ҳалли 16 фоизи мушкилотҳоро харида хонда баромадам ва панҷшанбеи дигар ҳамон кореро, ки дар китоб нишон дода шуда гуфта буд, ман айнан ҳамин хел кардам. Гарчанде ҳамсояам ба ман таъкид кард, ки ин 16 фоиза дуруст кор намедиҳад, вале ман ба гапи вай гӯш накардам. Ҳамон шахсеро ёбед, ки вай ҳамон кореро, ки шумо карданед, аллакай кардааст, таҷриба дорад. Вайро бо хӯроки нисфирӯзӣ таклиф кунед ва аз ӯ маслиҳат пурсед. Оиди сертификати 16 фоиза, ки гарави андозҳо, ман аз як корманди андози шинос шуда, ӯро ба ҳамроҳи ба хӯроки нисфирӯзиам таклиф кардам ва ин ҷои ҳамон чизеро, ки оиди андоз лозим буд, вай ба ман фаҳмонда дод. Баъди он вай ба ман чӣ кор карданро гуфта фаҳмонда дод. Рӯзи дигар ман бо ёрии бевоситаи ин зан ду муомилоти хеле хубӣ ба ман фоидаоварро иҷро кардам. Аз ҳамон рӯз инҷониб 16 фоизро мегирам. Барои ин кор ба ман барои хондани китоб як рӯз, барои амал кардан боз як рӯз, як соат барои таомхӯрӣ ва боз як рӯзи дигар барои бастани шартнома ва имзои санадҳо лозим шуду халос. Ба курсҳои омӯзишӣ худро нависонед, китобҳои лозимиро хонед. Ман ҳамеша аз маҷаллаҳо эълони курсу омӯзишҳоро мекобам ва дар бисёрии онҳо, ки аслан бепул ё ин ки маблағҳои хеле кам гузаронда мешаванд, албатта иштирок мекунам. Ҳамчунин ман ба курсҳои омӯзишие, ки хеле гаронқиматанд, вале ба ман лозиманд, албатта ширкат меварзам, то ки чизи наве омӯзам, фаҳмида тавонам. Ба сабаби ана ҳаминҳо ман имрӯз шахси сарватманд ҳастам ва барои ман меҳнат кардан аслоҳо шарт нест. Баъзе дӯстонам ин рафторҳои маро беҳуда вақтсарфкунию пулсарфкунии беҳуда меҳисобанд, вале онҳо ҳамин хел дар як ҷой истодан мегиранд. Ҳар чӣ қадар зиёдтар пешниҳодҳо кунед. Вақте ки ман моликияти ғайриманқул хариданӣ шавам, пас якчанд роҳҳо, вариантҳоро дида мебарам ва пешниҳодҳоро оиди харид ба ҳамаашон медиҳам. Кадоме аз онҳо оптималӣ ё ин ки беҳтаринанд, шумо намедонед, ман ҳам намедонам. Ин кори кормандони моликияти ғайриманқул мебошад. Ин кормандон ба ҷои ману шумо ҳамаи ин муомилотҳоро, додугирифтҳоро ва моликиятҳоро дида, таҳлил карда, хулосабарорӣ карда ба мо пешниҳодҳои худро пешниҳод мекунанд. Боре яке аз шиносҳои наздикам хоҳиш кард, ки ба вай барои харидани хонаи бисёрҳуҷрагӣ мадад расонам. Мо рӯзи шанбе якҷоя ба ваю кормандони миёнарав ҳамроҳ ҳамаи 6 хонаро дида баромадем. Ба ман 4тояш маъқул нашуд, вале 2 дигараш хеле хуб буданд. Ман ба онҳо маслиҳат додам, ки ба ҳамаи 6 хона ҳам талабнома оид ба харид ва бо 50% он аз маблағи он ки соҳибонашон талаб карда буданд пешниҳод кунанд. Шиносам ва бо миёнраваш қариб буд, ки дилашон аз кор монад ва онҳо ба ҷустани дигар хонаҳо рафтанд. Ва ин шиносам то ҳоло ҳам хонаи таби дилашро мекобад ва хонаи дилхоҳ бо нархҳои дилхоҳашро ёфта наметавонад. Бисёрии фурӯшандагон нархҳои хеле қиматро пешниҳод мекунанд. Шумо ҳам аз пешниҳоди худро кардан наҳаросед. Шахсоне ки сармоягузор нестанд, намедонанд, ки чӣ тавр душвор аст чизеро фурӯхтан. Ман боре яке моликияти ғайриманқули худро фурӯхтанӣ шудам, вале чанд моҳ ягон таклифу пешниҳод намешуд. Ҳатто агар ба ман ба ивази 10 сар хукчаро ба ивазаш 10 сар хукчаро пешниҳод мекарданд ҳам мумкин ман розӣ мешудам, вале ягон хел пешниҳод ва талабот нашуд. Вале қоидаи бозӣ ҳамин аст. Асло фаромӯш накунед, ки ин хеле бозии шавқовар мебошад. Ман ҳамеша дар вақти барои фурӯш пешниҳод кардан албатта онро ба иловаҳо пешниҳод мекунам. Яъне ман эъзоҳ медиҳам, ки ин оиди ин масъала ман бояд ба ҳамсарам маслиҳат кунам. Шарт нест, ки ба харидор ё фурӯшанда ки будани ҳамсаратонро гӯед. Бисёриҳо пай намебаранд, ки ҳамкору шарики ман ин гурбаи дӯстдоштаи ман мебошад. Агар тарафи дигар пешниҳодро маъқул шуморад, вале ин муомилот ба ман маъқул набошад, ман ба хона ба пишакам занг мезанам ва бо вай гап мезанам. Ман мисоли хеле оддиро оварда мехоҳам нишон диҳам, ки ин бозиро чӣ тавр бозидан мумкин аст. Кофта ёфтани муомилоти бобарору ёфтани интихоби дурусти корбариро кормандон, сармоягузорон ҳам хеле ба суроғ карда ёфтани ҳамсари муносиб монанд аст. Шумо бояд ба бозор равед, ба бисёр одамон ҳамсӯҳбат шавед, талаботу таклифот пешниҳод кунед, гуфтушунид кунед, савдо кунед, баъзан норозигӣ кунед ва дар охир розӣ шавед. Ман баъзеҳоро медонам, ки аз хона набаромада ба телефон корашонро ҳал карда мехоҳанд. Шумо беҳтараш ба бозор ё ақаллан ба магазин, ба дӯкон равед. Кофта пайдо кардан, пешниҳод кардан, рад кардан, муросо кардан ин масъалаҳои оид, ки ба ҳама паҳлӯҳои ҳаёт истифода бурда мешаванд. Ҳар моҳ як маротиба дар давоми 10 дақиқа ба давидан машғул шавед. Тамошою истироҳат кунед. Бо мошин ба ҷойҳои зебою тамошобоб равед. Ана ҳамин тавр карда ман баъзе аз сармоягузориҳои беҳтарини худамро ёфта тавонистаам. Ман барои ҳамин ҳам барои давидану тамошо кардан ҳамон мавзеъҳоро ҳамон ноҳияро интихоб мекунам, ки дар ҳамон ҷо ман сармоягузорӣ кардан мехоҳам. Ман ба эълону рекламое, ки хеле дербоз овезонанд, эътибори алоҳидаю ҷиддӣ медиҳам. Ба майдафурӯшон ва ронандагон, почталионҳо суҳбат мекунам, зеро аз онҳо чизҳои зиёди заруриро фаҳмидан мумкин ва барои ин суҳбатҳо ҳамагӣ чанд дақиқа кофист. Аз ҳама бозорҳо вариантҳои беҳтаринро ҷустуҷӯ кунед. Вақте ки ман супермаркет аз ягон чизҳои арзоншударо ба фурӯш мебарорад, харидорон ба он ҷо медаванд. Ҳаминро аз хотир набароред, ки харидан ҳама вақт фоида меорад, фурӯш бошад на ҳама вақт. Барои ҷустуҷӯ ҷои мувофиқро интихоб кунед. Як ҳамсояи ман як иншоотро ба 100 000 доллар харидорӣ кард. Ман бошам айнан ҳамин хела иншоотро аз наздикии хонаам ба $50,000 харидам. Ҳамсояам гуфт, ки акнун вай баландшавии нархҳоро мунтазир мешавад. Ман бошам дар омӯзиш, ки $500 арзиш дод, иштирок карда, тарзи ин муомилотро омӯхта, аз рӯи он амал кардам. Вале ҳамсояамон бошад дар курсҳои омӯзишӣ иштирок кардан нахост ва то ба имрӯз баландшавии нархи иншооташро мунтазир шуда нишастааст. Аввал шумо шахсонеро суроғ кунед, ки онҳо харидан мехоҳанд. Ана баъди ин аз паи суроғи фурӯшандаҳо шавед. Як рафиқам қитъаи заминро суроғ мекард, вале вай гарчанд маблағ дошта бошад ҳам, вале вақт надошт. Ман як замини калонеро ёфта ба дӯстам телефон кардам. Вай гуфт, ки мехоҳад, ки як қисмашро гирад. Ман мувофиқи дархосташ заминро ба вай ҷудо карда додам, боқимондаашро худам гирифтам. Маънии ин додугирифтро аниқтар карда гӯем, шумо як пироги калонеро харида, баъд онро қисм қисм тақсим карда диҳед. Баъзеҳо барои як қисми хурди пирог ҳам пули калон медиҳанд. Агар шумо сарватманд шудан хоҳед, бузургтар фикр кунед ва дурусттар фикр карданро омӯзед. Бузургтар фикр кардан. Одатан фурӯшандаҳо барои харидорони яклухт арзонтар мекунанд. Вақте ки ба ширкати ман компютер лозим шуд, ман бо дӯстонам занг зада пурсидам, ки оё боз ягон шахс компютер хариданӣ аст. Мо якҷоя якбора бо нархҳои хеле арзон компютерҳоро харидорӣ кардем. Ана ҳамин тавр оиди хариди саҳмияҳо амал мекунам. Дар ин маврид шахсе, ки танҳо амал мекунад, аз ин хеле имтиёзҳо истифода бурда наметавонад. Аз таърих омӯзед. Ҳамаи ширкатҳои бузург дар биржа аз кам сар карда буданд. Мисол, полковник Сандерс дар 70-солагӣ сарватманд шуда тавонист. Билл Гейтс бошад аллакай дар 30-солагиаш сарватманди номдор, шахси машҳуру маълуми рӯи олам гашта буд. Амал намудан ҳамеша аз амал накардан беҳтару болотар аст. Ана ҳамин чизҳоро, ки ман мехостам ба шумоён фаҳмонам, ки ман чӣ корҳоро кардаму ва барои пайдо кардани имкониятҳо бояд кадом корҳоро анҷом доданам зарур аст. Барои ман бошад, суханони аз ҳама асосӣ ин бояд, ки иҷро кунам ва иҷро мекунам. Ман дар ин китоб борҳо такрор кардам, ки шумо бояд амал кунед, то ки муваффақияти молиявӣ ба даст дароварда тавонед. Ана барои ҳамин ҳам вақтро аз даст надиҳеду аз пайи кор шавед, амал кунед. Охир сухан, андешаҳои охирин. Ман мехоҳам, ки ба шумо баъзе фикру андешаҳоямро гуфта гузарам. Сабаби асосие, ки ман ин китобро навиштаам ва ин китоб аз соли 2000-ум ин ҷониб яке аз серхонандатарин китоби рӯи олам мебошад, ман хостам, ки дар бораи чӣ тавр шууру зеҳни молиявии пурқудрату тавоно пеш рафта метавонад, масъалаву мушкилотҳои гуногуни зиндагиро барои ҳал кардан ёрии калон мерасонад. Донишҳои молиявии дуруст надошта, мо ҳамон қолабу роҳҳои кӯҳнаи маълумро истифода мебарем, яъне сахт ва бисёр кор мекунем, пул ҷамъ мекунем, андозҳову пардохтҳоро месупорем. Имрӯз аз ҳарвақта бештар ба навигариҳои пешравиҳо ниёз дорем. Ман барои мисол овардан ба мушкилоти молиявӣ, ки ин ба сари аксар оилаҳо и ҷавон меистад, мехоҳам гуфта гузарам, чӣ тавр карда ба фарзандон маълумоти хуб дода тавонистанд ва бо баробари ин барои давраи пиронсолӣ захира намудан мумкин аст. Барои ҳалли дурусти ин масъала меҳнати сахт кардан шарт набуда, балки шууру зеҳни эҳсосоти молиявии хеле хуб зарур аст. Як дӯсти ман рӯзе хеле душвор будани маблағ ҷамъкуниро Барои омӯзондани 4 нафар фарзандонаш дар коллеҷ ба ман шикоят кард. Вай ҳар моҳ ба шоти махсусӣ барои омӯзондан 300 долларӣ мегузошт, вале ҳамагӣ 12 000 доллар ҷамъ карда тавонистаасту халос. Барои вай бошад, барои 4 нафар фарзандонаш барои хононданашон ба 12 сол бояд маблағ ҷамъ кунад. Фарзанди калонияш акнун 6-сола шуда буд. Ҳамин давра дар шаҳри Феникс нархи моликияти ғайриманқулу хонаҳо хеле паст шуда буд. Бисёриҳо хонафурӯшӣ мекарданд. Ман ба дӯстам таклиф кардам, ки вай аз ҳисоби як қисми маблағи ҷамъ кардааш бояд хона харад. 2 ҳафта мо аз пайи кофтани хонаи маъқуламон шудем. Хонаҳои фурӯши зиёд буданд ва мо ба тезӣ як хонаи сеҳуҷрадорро интихоб кардем. Соҳибони хона бояд ба Калифорния кӯчида рафтанӣ буданд. Барои ҳамин ҳам барои хона 102 000 доллар талаб карданд. Мо бошем, ба онҳо 79 000 доллар пешниҳод намудем. Соҳиби хона, ки аз бонк қарздор буд, бинобар дӯсти ман, ки вай ҳамагӣ 7000 доллар пул супорид. Вақте ки соҳиби хона кӯчида рафт, дӯсти ман хонаро ба иҷора дод. Аз маблағи иҷора баъди додани ҳамаи қарзҳо, аз он ҷумла қарзи ипотека, боз дар бастани шартномаҳо, боз дар дасташ 125 доллари дигар боқӣ монд. Дӯстам мехост, ки дар муддати 12 сол соҳибмулки пурраи ҳамин хона гардад ва аз ҳамин сабаб ҳар моҳ ба маблағи ипотека боз 125 долларӣ иловагӣ пул месупорид. Мувофиқи ҳисобу китоби пешакӣ, баъди 12 сол ин хона ба вай ҳар моҳ 800 долларӣ фоида оварданаш лозим буд. Ба ғайр аз ин, нархи хонаҳо боло равад, он гоҳ метавонад онро ба маблағи хубе фурӯшад. Баъди 3 сол нархи хонаҳо дар Феникс боло рафтан гирифтанд ва харидоре, ки хонаро маъқул карда буд, барои ин хона 150 000 доллар пешниҳод намуд. Ман ба вай маслиҳат додам, ки ин хонаро аз рӯи қоидаи 1031 беандоз фурӯшад. Ҳамин тавр дар ҳисоби вай 80 000 доллар пул боқӣ монд. Ман ба дигар дӯстам, ки дар шаҳри Остини Техас зиндагонӣ мекард, телефон кардам ва ӯ ин маблағи аз ҳисоби андоз ба даст омадаро барои хариди як амбор сарф кард. Ва баъди 3 моҳ дӯсти ман ба воситаи почта 1000 долларӣ гирифта барои фонди хондани фарзандонаш мегузаронид. Баъди 2 соли дигар бошад, ин амбор маблағи 330 000 доллар ба фурӯш рафт. Дӯстам ин пулҳоро гирифта дарҳол ба як лоиҳаи нав сармоягузорӣ кард, ки ҳар моҳ ба вай 3000 долларӣ фоидаи соф меовард ва ба ҳисоби фонди омӯзондани фарзандонаш мегузаронид. Ҳозир дӯсти ман дилпур аст, ки ба ин роҳҳо мақсадҳои ба пеш гузоштаашро пурра иҷро карда метавонад. Барои гузоштани қадами аввалин ба вай 7000 доллар ва шууру зеҳни қавии молиявӣ басанда буд. Акнун барои омӯзондани фарзандонаш дилаш пур буд. Дар оянда барои давраи пилонсолиаш низ захираи зарурӣ карда метавонид. Дар натиҷаи чунин сармоягузории бобарор вай метавонад, ки ҳамаи мақсадҳояшро иҷро намуда, агар хоҳад, пештар ба нафақа баромада, давлати пиронсолӣ меронад. Ташаккур ба шумоён, ки ин китобро хондед. Умед мекунам, ки акнун шумоён фаҳмидед, ки чӣ тавр қувваи пул пулро маҷбур кардан лозим аст, ки барои шумо кор кунад. Барои он ки дар замони имрӯза зиндагӣ карда тавонед, зарур аст, ки бояд зеҳни қавии молиявӣ, шууру эҳсосоти молиявӣ доштан шарт ва зарур аст. Фақат шахсони бетаҷриба мегӯянд, ки бо пули зиёд пул ёфта мешавад. Инҳо бефаҳм нестанд, вале онҳо таҷрибадор ҳам нестанд ва қоидаҳои чӣ тавр пулро маҷбур кардан лозим, ки пул барои шумо кор кунаду ба шумо пул биёрадро намедонанд. Шахсе, ки дар зиндагӣ бобарору муваффақ шудааст, аз кам сар кардааст. Ҳар як сармоягузори муваффақ ҳам аз маблағи хурдтарин ба сармоягузорӣ сар кардааст. Баъзеҳо мавриди қулайро интизоранд, баъзе дигарҳо бошанд ба ҷамъ кардани пул машғуланд, то ки ягон муомилоти хуби калонро гузаронанд. Мумкин онҳо ҳама коргарони хубанд, вале онҳо сармоягузорони хуб нестанд. Барои ба даст овардани бобарории молиявӣ дониши дурусту ақлу хирад зарур аст. Ҳар чӣ қадар барвақттар ба инҳо соҳиб шаванд, ҳамон қадар ба шумо беҳтару хубтар аст. Китоб харед, ба курсҳову омӯзишҳо иштирок кунед, чизи омӯхтаатонро дар амал санҷида бинед, аз кам сар кунед. Барои он ки аз $5000 маблағ сармояи миллион доллара табдил додан ба ман 6 сол лозим шуда буд, ки вай ҳар моҳ $5000 даромад медиҳад. Дуруст аст, ки ман ҳанӯз аз бачагӣ ба омӯхтан сар карда будам ва ба шумо ҳам маслиҳат медиҳам, ки ба омӯхтан сар кунед. Ин кори душвор нест. Вақте ки шумо мақсаду мазмунро мефаҳмед, баъд ҳамаш осону хеле тез пеш рафтан мегирад. Ба фикрам, ман хеле содда ва фаҳмою осон гуфта гузаштам. Ҳар он чӣ ки шумо ба даст меоред, аз он вобаста аст, ки дар сар чӣ доред, чӣ андеша доред. Пул ин фақат як лоиҳа, як мафкура аст. Китоби олиҷанобе ҳаст, ки номаш «Фикр кунеду сарватманд шавед». Шумо хеле хуб эътибор диҳед, ки нагуфтааст, ки сахт меҳнат кунеду сарватманд шавед. Вақте ки шумо омӯхта пулро маҷбур мекунед, ки барои шумо кор кунад, ҳаёти шумо хеле беҳтару хушбахтона мегардад. Имрӯз эҳтиёткорона нею бо ақлу хирад, бо фаҳму фаросат ба пешрафтан лозим аст. Се намуди даромад. Дар ҷаҳони ҳисоботҳои молиявӣ се намуди даромадро ҷудо карданд. Якум, даромад аз ҳисоби меҳнат, даромади меҳнатӣ. Дуюм, даромади портфелӣ. Сеюм, даромади пассив. Вақте ки падари фақири ман мегуфт, ки хуб хон, соҳиби касбе шуда, кори доимиро соҳиб шав, вай дар назар дошт, ки ман бояд соҳиби даромад аз ҳисоби меҳнатам гардам. Вақте ки падари сарватмандам мегуфт, ки сарватмандон меҳнат намекунанд барои пул, онҳо пулро маҷбур мекунанд, ки барои онҳо кор кунад, вай дар назар даромади портфелиро ва даромади пассивро дар назар дошт. Даромади пассив ин аксаран ҳамон даромад аст, ки аз ҳисоби сармоягузорӣ ва аз моликияти ғайриманқул ба дастатон меояд. Даромади портфелӣ бошад, ин ҳамон даромад аст, ки аз ҳисоби саҳмияҳо, облигатсияҳо ва коғазҳои қиматнок ба даст меояд, ҳамин мебошад. Ана ҳамин даромади портфелӣ Билл Гейтсро сарватмандтарин шахси рӯи олам гардонидааст. Падари сарватманд ҳар вақт мегуфт, ки калиди сарватмандшавӣ ин ҳарчи тезтар даромади меҳнатиро ба даромади портфелӣ ва ё ин ки пассивӣ иваз кардан мебошад. Вай боз мегуфт, ки андозҳои аз ҳама ҳам зиёдро аз даромади меҳнат гирифта мешавад, андози аз ҳама кам бошад аз даромади пассивӣ аст. Аз даромаде ки ту бо арақи ҷабин мегирӣ, андози зиёде гирифта мешавад, вале аз даромаде ки пул барои ту меорад, андози хеле кам супорида мешавад. Дар китоби дуюми ман, «Квадранти ҷараёни пулӣ», ман дар бораи чор намуди одамони ҷаҳони тиҷорат гуфта гузашта будам. Инҳо кироякорҳо, худашон худашонро бо кор таъмин мекунанд, соҳибони тиҷорати шахсӣ ва сармоягузорон мебошанд. Дар китоби сеюмам, «Роҳбарии падари сарватманд ва сармоягузории», ман хеле муфассал дар бораи чӣ тавр даромади меҳнатиро ба даромади портфелӣ ва пассивӣ гардонидан гуфта гузашта будам. Падари сарватманд ҳамеша гуфтани онро, ки сармоягузори ҳақиқӣ асосан даромади меҳнатиро ба даромади портфелӣ ё пассивӣ табдил медиҳад, хеле дӯст медошт. Вақте ки ту мехоҳӣ, ки чӣ карда сарватманд шавӣ ва медонӣ, ки чӣ кор карда истодӣ, ба кадом роҳ рафта истодаӣ, пас сармоягузорӣ кардан кори хатарнок набуда, балки кори оқилона ва бобарор хоҳад шуд. Ба амал кардан оғоз кунед. Худованд ба ҳамаи мову шумоён ду неъмати бебаҳо ақлу хирад ва вақтро додааст. Дар истифодабарии он шумоён озодед. Ҳар кас ба чӣ тарзе ки хоҳад онҳоро истифода мебарад. Ҳар як долларе ки шумо дар даст доред дар худ қувваи бузурге дорад, ки ба шумо ва фақат ба шумо имконият медиҳад, ки сарнавишту тақдири ояндаи худро муайян кунед. Агар шумо онро беақлона хароҷот кунед, маълум аст, ки фақириро интихоб кардаед. Агар онро бо пассивҳо харҷ кунед, он гоҳ шумо ба миёнҳолон мепайвандед ва агар онро барои пешрафт ва шукуфоҳии ақлу хиради худ ва барои омӯзиши роҳҳои сармоягузориятон харҷ кунед, пас шумо активҳо ва дороиҳои умедкардаатонро гирифта барои ояндаи худатон ва ҳам наслҳои ояндаатон соҳиби сарвату сарватмандии калон мегардед. Интихоб аз худи шумо ва фақат аз худи шумо вобаста аст. Ҳар рӯз ба ҳар долларе ки соҳиб мешавед, шумо бояд қарори қатъӣ диҳед, ки шумо бояд кӣ шавед: сарватманд шавед, фақир ва ё миёнаҳол. Агар шумо қарор додаед, ки ин донишҳоро, ки бинобар хеле ҳам зарурӣ буданашон ба фарзандонатон омӯзонданӣ бошед, пас ин кори шумо онро нишон медиҳад, ки шумо онҳоро ба ҳаёти ҳамон ҷаҳоне, ки онҳоро мунтазир аст, омода мекунед, тайёр мекунед. Албатта, ба ғайр аз шумо дигар ҳеҷ кас ин корро намекунад. Ояндаи шумо ва ояндаи фарзандонатон аз қарори дурусте, ки шумо худи ҳамин рӯз, на фардо, қабул карда истодаед, вобастагии хеле калон дорад. Ман хоҳони онам, ки неъмати бузурги Худованд дода, ки зиндагӣ ном дорад, ба шумо сарватмандии калон ва хушбахтиҳои бисёру бисёреро оварад. Бо эҳтиром, Роберт Киёсаки. Шорон Лектер дар бораи Роберт Киёсаки. Падару модарам ҳамеша ба ман мегуфтанд, ки ту нағз хон, маълумоти олӣ, соҳиби ягон ҷойи кори хуби доимӣ шавӣ ва маоши калон гирӣ, соҳиби имтиёзҳо бояд гардӣ. Онҳо ману хоҳари калониямро ба донишгоҳ ташвиқот менамуданд. Баъди ин ҳардуи мо ҳам соҳиби номи донишҷӯ гардидем. Соли 1976 ман донишгоҳро бо баҳоҳои хубу аъло хатм намуда, мутахассиси соҳаи муҳосибот гардидам. Аз ин волидонам хеле шоду масрур буданд. Ман ба ширкати Биг ҳашт ба соҳаи ҳисобот ба кор даромадам. Шавҳарам Майк низ ҳамчун ман аз оилаи миёнҳолон буд ва мо зану шавҳар софдилона кор мекардем. Шавҳарам ду диплом дошт, яке дар соҳаи муҳандисӣ ва дуюмаш дар соҳаи ҳуқуқшиносӣ. Вай дар яке аз ширкатҳои бонуфуз кор мекард. Ҳардуи мо ҳам дар соҳаҳои худамон муваффақу мутахассисони хубе будем. Мо се фарзанд дорем ва ду нафар калонияшон аллакай дар донишгоҳ таҳсил мекунанд ва хурдияшон бошад дар мактаб мехонад. Мо волидон бисёр ҳаракат мекардем, ки фарзандонамонро дар мактабҳои беҳтарин хононем ва барояшон ҳамаи шароитҳоро пурра муҳайё сохтем. Соли 1996 яке аз фарзандонам аз дарс хеле барвақттар баргашт омад. Ман сабаб пурсидам. Вай дарҳол ҷавоб дод, ки барои чӣ ман вақтамро барои омӯхтани баъзе фанҳое, ки умуман ба ман лозим нестанд, сарф кунам. Ман гуфтам: охир ту ин корро кунӣ, таълими дуруст гирифта наметавонӣ ва ба донишгоҳ чӣ хел карда дохил мешавӣ? Фарзандам дарҳол ҷавоб дод, ки ман мехоҳам, ки донишгоҳро нахонда, наомӯхта ҳам бою пулдор шавам. Ман бо меҳри модариам гуфтам, ки агар ту донишгоҳро нахонӣ, маълумот нагирӣ, аз куҷо ба худат кор меёбию пулдор мешавӣ? Писарам ҷавони бисёр ҳам зираку баорият ва баодобу боақл буд. Ҳамаи суханҳои маро то охир гӯш кард. Ва вай камтар сарашро хам карда истода баъд чунин гуфт: модарҷон, акнун ба суханҳои ман гӯш диҳед. Ман фикр мекунам, ки акнун мо бояд ба замона нигоҳ карда пеш равем. Як бор шумо ба гирду атрофамон дурусттар чашм кушода нигоҳ кунед. Ҳамаи маълумотдорҳо магар пулдор шуданд? Не, вале бисёриҳоро ман медонам, ки бемаълумоти олӣ ҳам соҳиби обрӯю эътибор ва бою ба давлат гардиданд. Масалан, Майкл Ҷордан, Мадонна, Билл Гейтс. Нигоҳ кун, бубин, модарҷон, ки ҳатто аз донишгоҳи Гарвард хориҷ шуда буд ва ана ҳамин одам имрӯз ширкати Майкрософтро ташкил карду дар 40-солагиаш аллакай шахси сарватмандтарини тамоми Америка гардидааст. Ҳамон варзишгарони машҳури бейсбол дар як сол аз 4 миллион доллар зиёдтар даромад мегиранд. Баъди ин суханҳо хомӯшие ба миён омад. Ман каме истода ба худ омадам. Охир ин ҳамон насиҳатҳое, ки ман ба фарзандам карда истодам, худи ҳамон насиҳатҳое, ки дар вақташ волидонам ба ман карда буданд. Гапаш ҳақ аст, дуруст аст, замона тамоман дигар шудааст, вале насиҳатҳои мо хеле кӯҳнаанд. Дар замони ҳозира нақд хондан, маълумоти олӣ гирифтан ҳам шахсро муваффақ карда наметавонад. Писарам, аз нав ба сухан гуфтан сар кардам ман, вале фарзандам дарҳол ба ман ҷавоб гардонд: модарҷон, ман аслиҳо намехоҳам, ки мисли шумову падарам шабу рӯз меҳнати сахт кунам. Дуруст, ки шумоён маоши хуб мегиред, хонаи калон доред, қариб ҳамаи шароитҳои заруриро муҳайё кардед, вале ҳозир бошад, назар ба давраи шумоён дида, ба маълумотдорон, онҳое ки маълумоти олӣ доранд, музди хеле каму ночиз медиҳанд. Ба болои ин дар ширкату идораҳо ихтисоркуниҳои пайҳам хеле зиёд шуда истодааст. Ана ба ҳамин саволҳои ман ҷавоби навро шунидан мехоҳам. Гапи писарам ҳақиқӣ буд. Баъди ин гапҳо акнун чӣ тавр ман ба фарзандонам мегӯям, ки мактаб раву хон, маълумоти олӣ гир, соҳиби касб бешав? Акнун барои фарзандонам роҳи навро ёфтанам зарур аст. Ман хеле дароз ба ин фикру андешаҳо банд шуда мондам. Соли гузашта як рӯз шавҳарам маро ба ҷои кораш даъват карда гуфт: ман як нафарро медонам, ки ту вайро мекофтӣ ва акнун бояд бо вай вохӯрӣ ва аз он шахс маслиҳат гирӣ. Ин шахс Роберт Киёсаки мебошад ва ҳозир дар шаҳри мо курсҳои омӯзишӣ ташкил кардааст ва як тоҷири бобарору сармоягузори номдор мебошад. Ман бо духтари 19-солаам дар имтиҳони озмоишӣ иштирок намудем. Мо дар бозии аҷоиби харгӯшон иштирок намудем. Баъди ба охир расидани ин мусобиқаи харгӯшҳо бо бозӣ боз Роберт ба мо вазифаҳои нав дода, иҷрои онҳоро назорат мебурд. Ман ба Роберт вохӯрдам мехостам ва баъзе саволҳоям ҷавоб шунида будам, вале ин дар бори аввал ба ман имкон надод. Баъд ману шавҳарам маслиҳат карда Роберту ҳамсарашро ба меҳмонӣ барои хӯроки шоми якҷоя хӯрдан таклиф намудем. Мо он бегоҳ хеле масъалаҳои зиёдеро гуфтугӯ кардем. Роберт хеле ҷиддӣ ва бо ҳарорат сухан карда мегуфт, ки афсӯс, ки ҷаҳон тамоман дигар шудааст, вале системаи омӯзишии маълумотгирӣ тамоман кӯҳна боқӣ мондааст. Роберт ба ман хеле муфассал фаҳмонда дод, ки дар рӯи олам ду намуди хониш, ду намуди қонуни пул амал мекунад. Якумаш он аст, ки сарватмандон аз рӯи он амал мекунанд. Дуюмаш бошад он аст, ки 95% мардум аз рӯи он амал мекунанд. Ин 95% шахсон мазмуну моҳият, қоиду қонунҳои пулро фақат дар хона ва ҳам дар мактаб ёд мегиранду халос. Ман аз Роберт пурсидам, ки чӣ тавр ин корро барои падару модарон фаҳмонидан мумкин, роҳ нишон додан мешавад. Роберт гуфт, ки Ман дар ин бора китобе навишта истодам, вале ҳоло ин тайёр нест ва дар компютер истодааст. Мо маслиҳат кардем, ки ин китобро оянда барои якҷоя баровардан ва чоп кардан розӣ шудем. Ман ҳамчун модар мебошам ва андешаҳои ман оиди нағз хондану маълумот гирифтани ҷойи кори хуб ёфтан ин акнун кӯҳна шуда мондааст. Мо бояд фарзандонамонро ба андешаҳои наву аз пайи кори дуруст шавем. Ман ҳамчун як модар умедворам, ки ин китоб ба ҳамаи волидон раҳнамои хубе мегардад. Дар ин ҷаҳони ҳар рӯз тағйирёбанда боз ҳар рӯз дигаргуниҳои нав ба нав ба амал омада истодааст ва ҳамаи мову шумоён дар пеши худ ду роҳ дорем. Якумаш роҳи бехатару ором, вале меҳнати сахту охираш номаълум, вале роҳи дигараш ин роҳи худомӯзию худамон ва фарзандонамонро ба омӯзишҳою омӯхтанҳои аз худ кардани, бедор кардани ҳисси молиявӣ ва ба даст овардани донишҳои молиявӣ мебошад. Роберт ба шумоён ин китобро пешниҳод карда умедвор аст, ки ҳар як инсон метавонад барои ояндаи худашу фарзандонаш зиндагонии хушбахтонаро агар хоҳаду ҳаракат кунад, албатта ба даст оварда метавонад. Дар ҳамин кори душвор, вале муҳиму зарурӣ ба ҳама муваффақият ва бобарорӣ орзумандем.